Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса созен, хубен, умедворум ки нағзен, Худованд нигаҳбонтон боша. Бародарои азиз, рости гап хостум ки як бояд барвақттар сар мекардам, аслан соатҳоро намедонам, хато кардем. Ҳамин гуфта будам, бародари азиз, ки ман баъзан чизҳои ҳамин ютуба намефаҳмам, яъне аёи техникӣ буд. Ҳазор бахшиш, агар ягон хатогӣ боша. Хоб, иншааллоҳ, наворои оянда иншааллоҳ ислоҳ мешавад. Хоб, бародари азиз, барои чи, яъне ки наворе ки имрӯз мо гузоштем, чаро кулобиву ғармӣ маҳз, бибинем ки ин ягон маҳалгароӣ нест, бародари азиз, ва ман дар пайи ободиву озодии Тоҷикистонум. Ман намехоҳам ки, яъне мақсад, и бадбахтову ноҷавонмардое ки имрӯз ба гурӯҳу ҳизб худшона тақсим кардагиянд, яъне ки боз мисли соли пеш, яъне кулобиву ғармӣ, Вовчику Юрчи гуфта мардума ҷанг баандозанд. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, ва ин эфирам ногуфта намонам ки бо далел мешава, бо доказать мешава. Дар иҷа омадагия, бародари азиз, ки яъне мақсад, хоб, яъне мақсад, дар иҷа ман гуфтагиам ки занҳои ғармиро пас назанем. Ба чӣ хотир, бародари азиз, ки яке аз аъзоёи гурӯҳи 24, ва вақте ки аъзои гурӯҳи 24 буд, дар Россия буд, ва яъне аз тарси ҳаросша як чандин бародарои дигара фанду фиреб қатӣ ҷалб кард, фанд кард, фиреб кард, гирифт, Аврупо гирифт, рафтак ва дар оҷа рафт, авҳоли гурӯҳи 24-ра дид, ки мисли саг, мисли як инсоне, мисли як саг зиндагӣ мекунанд, сарсону саргардонанд, ҳатто то ровиёе ки барнома мекунанд, мегарданд, мисли Салмон Холиқов, мисли Ҳусен Ашурофи алкаш. Яъне ки инора дидан авҳоли зиндагишона, бародарои азиз, яъне и бадбахти одаме ки аиҷа рафтагӣ, аи коро даст кашид, аи гурӯҳи 24-ро, яъне Паймони миллӣ қатӣ, яъне саф бастак. Яъне чӣ хел, бародари азиз? Хоб, Паймони миллӣ агар бигем, ки Паймони миллӣ ҳизби Наҳзати Ислом, албатта ислом дар нохуна, ки аз исломи пок суистифода карданд ва то имрӯз истифода мекунанд, бародари азиз, то имрӯз суистифода мекунанд. Хоб, бародари азиз, бибинен, ҳамин солҳои ҷанг, солҳои ҷанг, бародари азиз, яъне ҳамин Нурии бадбахти ноҷавонмарди худозадаи беномус. Нурӣ кия? Раиси ҳизби Наҳзати Ислом. Кабирӣ буд муовинаш, ҳамин Муҳиддин Кабирӣ муовини ҳамин буд. Яъне чӣ хеле ки Умаралӣ Қуввата мисли саг дар кӯча киштанша, одамои худшон киштанша, ки барои вазифа, айнан Нурира ҳамин Кабирӣ, яъне одамои Кабирӣ ташкил кардагӣ, Нурира айбайн бурданд, чунки ҳамун пулҳои хоҷаҳои хориҷишон мебиёяд, дар кисаи Кабирӣ меояд. Ба ҳамин хотир яктарафа карданша. Ман, бародарои азиз, ягон каса тӯҳмат намекунам, ягон каса ғайбат намекунам. Ҳар чизе ки ай даҳанам мебироя, ҳаракат мекунам далел нишон бутам, доказать нишон бутам. Барои чӣ, бародарои азиз, маҳз омадан кулобиву ғармиро интихоб кардан? Барои чӣ? Аҷоиб, баъзиётон бо бигардем, бигем ки яъне пуштигириам бикунен, лекин баъзанат ку, баъзан кулобиёт ку, кулохтона кулобӣ мегирен ку, э мо хеле, мо хеле. Шумо гӯш кунен, агар номус боша ку, вақте ки ҳозир наворе ки мемонам, далеле ки мемонам, шумо агар тамошо карден, як ақл дар сарат ғалтид, виҷдон дошта бошӣ, номус дошта бошӣ, мегӯӣ, дар ҳақиқат ҳамин бародари ма, яъне гапҳои ҳақ мегуфтай ва роҳбари давлати мо беҳтарин роҳбари давлат будай. Бибин, ман чандин наворо мемонам, чӣ мегуфтен? Эй, видеои Вазорати корҳои дохила, э видеои амниятай. Ҳамин хел, яъне ки мақсад, шуморо дар майнаи сартон ҷо кардагӣ буданд. Хоб, уш видеои амният, уш видеои Вазорати корҳои дохилӣ. Ман як наворе мемонам, ки яъне Саид Абдуллои Нурӣ, раиси ҳизби Наҳзати Ислом, ба даҳани худаш мега, ки яъне мардуми ғарма ҷамъ мекуна, мардуми ғарма ҷамъ мекуна, мега ки яъне тирои шумо, мега, тирое ки мепаронен шумо, мезана, мерава, дар синаи ҳамун кулобиё мезана. Мега, бибинен ки кулобӣ барои чӣ маҳз кулобӣ? Чунки, бародари азиз, далела тамошо, гӯш кунед. Аз тарафи мо меравад ин тирест, ки хостагӣ агар мо каҷашам бидозем, ба синаи он ҷавонони кулобӣ хоҳад расид. Хоб, бародари азиз, як чизи дигар нагуфта намонам. Баъд нигоҳ кун, гӯш карда, ина чӣ мегӯям. Мега, о тире ки мо мезанем, мо мақсад, яъне як бори дига монам, гӯш кунен. Баъд дар иҷа инаи бародар, яъне бародари кулобиай саволаш мета, мегарда, мега ки яъне мақсад чӣ ба мега, мақсад савол мета Кабирира, Кабирам гинг мешава. Як бор дига гӯш мекунем. Тирҳое ки аз тарафи мо меравад, ин тирест ки хостагӣ агар мо каҷашам бидозем, ба синаи он ҷавонони кулобӣ хоҳад расид. Гӯш кардесен? Агар мо мега қадрша бидонем, мега, яъне мақсад ҳадафи видеора бридагиян, мақсад мера праша наёфтам. Маънии гапаш ки мега ки агар Аллоҳу акбар биген, мега мерава, мега дар синаи кулобиё мераса. Мега бибинен ки мардуми Кулоб ғарма чӣ хел ҷанг андохтан ино. Ози баъзиёт беномусен, ном чунки падаротон шуморо ку баъзиёта надорам, номуса, ҳамун ғайрата надора баъзиёта. Агар ки медоштак ин чизоро, агар мефаҳмиден, мегуфтем ки дар ҳақиқат дар иҷа ноҷавонмардӣ кардестиянд, дар ҳақиқат дар иҷа номардӣ кардестиянд. Бибинем, бародари азиз, ма иш навори ҳукумат будак, уш навори давлат боши, мисол ба гуфти шумои, ҳарчанд ки далел астай, доказать астай. Бибин, чизе ки сохта нест, чизе ки наворе ки Нурӣ гап задагиай, Нурӣ, ягон каси дига не. Ва бибинем, бародарои азиз, ки дар иҷа як бародари кулобӣ дар Кабирии сак савол мета, Кабирӣ гинг мешава, яъне ки гапа то мета. Дар уҷа гап ки дуруст буд, ман ҳамин қаша гирифтам. Гӯш кунед. Як чизи дигар дар бораи, Худо раҳматаш кунад, раҳматаш ҳамин аз нигоҳи ислом ҳамин дуруст аст, раҳматша ва ин гуфтам ки дар як воқеа дар ки чизе ки шумо ба ҳаво мезанед бо исми Аллоҳу акбар, ва уда малоикаҳо буда дар синаи кулобиҳо мезананд, ва ҳамин ҳамаш далел таърихӣ аст. Ва ба кадом дида ӯ имрӯз таърихи мардуми Кулоб мекунад? Хоб, бибинем, бародари азиз, барои чӣ маҳз кулобиёра, яъне ки мега ки шеринари Кулоб вақти соатш омад. Ҳар як чиз мегум ку вақти соат дора. Ба ҳамин хотир ман мегум ки ман ҳаракат мекунам гап занам, бо далел гап занам. Вақти соатш мешава, ҳар як гапи гап мезадагӣ ҷавобгӯӣ дора. Ин саго ягон я бесоҳибанд, и ягон касе надоранда ё ҷавоб тиву но иҷа но ҳастае ки як бародаршай, акашай, додаршай во мехӯре, мега ту чӣ ба и гапа гап задӣ, далел ҳастай ку. Правильно, бародари азиз, ман як бори дига мемонам, як бори дига мемонам. Бародарои кулобӣ, хуб гӯш кунед ки ин сагои наҳзатиҳо чӣ хел шуморо ҷанг андохтанд. Гӯш кунед. Ки аз тарафи мо меравад, ин тирест ки хостагӣ агар мо каҷашам бидозем, ба синаи он ҷавонони кулобӣ хоҳад расид. Бибинед, мега тирое ки мо мезанем, мега ба синаҳои тироваи кулобӣ, ҷавонои кулобӣ мезанам. Охи кулобиё зани тира таҷовуз кардиянд, Нурӣ, духтарта таҷовуз кардиянд, намедонам, бачаҳота куштанд, авлота карданд, модарта карданд. Кадомта расид кулобӣ ки ту мехези гапа гап мезанӣ, Нурӣ, а сак? Эй, бибиненда, агар, бародари азиз, агар и одам хизмате агар ба ҷо меовард, оли Иқболбӣ мебироя, беғар шайтонӣ ягон гап намезана. Агар як зарраи хизмат барои ин миллат мекард, номи и имрӯз қаҳрамон мешид, на ин ки хиёнат, на ин ки хиёнат, не ки ку ба Худо ку ба ма қасам хӯрдесам, дар сари қаврат нарафтам, намезидам ку нома мегардонам. Нурӣ, Нурӣ, дар сари қаврат намезидам, агар нома мегардонам. Фаҳмидӣ, сак? Анами хел шумо ҷавононро анами хела кардем, ҷанг андохтем, кулобӣ гуфтем, ғармӣ гуфтем. Имрӯз Иқболбии падарлаънати беномус, бачаи Раҷабии худозадаи беномус мебироя, оли бо мардуми Хуҷанда хабида, вилояти Суғд, масчо и хели хели дар як барномаш танқидшон мекунад, дар як барномаш таърифшон мекунад. Хоб, бародарои азиз, бибинем, бародаро, камтарак саросима нашен. Ман ҳаракат мекунам, яъне ссылка ра бигзорум, шумо ворид шен, суҳбат кунем. Саросима нашен, ман далелҳоро бояд пешниҳод кунам. Иҷода муҳим далеле дар иҷа доказать ай. Яъне ман бисёртар хоҳиш дорум ҳамун саго бидуроянд, тарафдорои Иқболбӣ 24 фарқ надорен. Шумо як бор хитон дар хитон савол битен: барои чӣ ҳамин саго як бор намедуроянд, дар ҳамин ҷа гап зананд? Ҳамин сагои калон хичон барои чӣ? Барое ки медонанд, ки дар дасти ман материалҳои хуб хуб аст. То имрӯза ман ҳамин чиза қапида истодагӣ будам. Алҳамдулиллоҳ, то имрӯз ман чиза қапидаи содагӣ будам, лекин ин саго ки набуроя, ман оҳиста оҳиста бояд бубурорам, ҳама чира нишон бутам. Яъне ки ино вақте ки савол бутанд, ман қатъи ино бояд гап назанам, бояд ҷош да доказать амонам, ҷавобшона бигирам. Фаҳмидем, бародари азиз? Мақсади ман амиай. Ман ба Аллоҳ қасам, на эҳтиёҷ ба пул дорум, на ба мол дорум, на эҳтиёҷ ба ягон қарсаки таърифу таҳсифу ягон кас дига. Оли баъзиёт менависонед, дар комментариҳо нависонед гапҳои безеб безеб. Ҳамн бародарои ватандӯст ҳам не ки хуб нишонтон додан, дар комментариҳо гапҳои безеб нишон диҳед. Мирде на изора ба фикрам. Баъзиёт хитон кур карден смстотона, ай шармтона, беномусо. Бибинед, мардуми ғарб, мардуми ғарб, ман бисёр бародарои наздик дорум. Баъзеҳош аз наздикӣ наздикиша падароша падар мегӯем, модароша модар мегӯм. Алҳамдулиллоҳ, ман фахр мекунам, ки хеле бародаро дорум, ба Аллоҳ қасам. Бибинед, ки шумо, яъне баъзеҳотон мебироен, пуштибонӣ аз кӣ мекунед? Аз 24 Наҳзат мекунед. Як одамеро мемонам, ки ҳам аъзои ҳамун гурӯҳи 24, ҳам бдак ҳозир аъзои ҳизби Наҳзат шидагия, яъне Паймони миллӣ шидагия, тарафдори Иқболбиай. Кушод равшан бигем, ҳаматон мешиносенша. Бибинед, ки шуморо чӣ мега. Ҳаст ҳамун одамое ки пуштӣ мегирен, гап дар ҳамво дахл дора. Нодорен номус шумо? Шумо номус дорен? Гӯш кун, агар номус дошта бошӣ, ҳамин чиза мефаҳмӣ. Ҳамин гап қатъӣ як камтара ақл дар сарат медоря. Гӯш кун. Ҳамин як чи шунавидагим, мегумтон, просто қартон накунам. Мо мардакем, шумо, мо ҳамаи бародарои Рашт, ҳамаи бародарои ғарма дар назар надорем. Ҳамун 30, 35 то 40 ҳиссаи ҳамун мардум вақте ки ҳами ғарибӣ меянд тарафҳои Россия, занашона мегуфтем, ки то мо омадана хаям як одама биёв, камкам дам. Ираби и далбаёбаби, и беақлаби, и чӣ гуфтесай? Ҳамин бачаҳое ки бачаҳои ғарб, ма нигоҳ кунед, да, бачаҳое ки ҳамун бачаҳои ғарбиёе ки ҳамин хитона мегирен, ҳисоб пуштибонӣ ҳамиё мекунен, рӯотон сиё, беномусо, пуштибонӣ ҳамиё мекунен, пуштибонӣ аз ҳамин саго мекунен баъзиёт. Шумо маънеи гапи ҳаминро фаҳмидастен? Чӣ гуфтесай шуморо? Значит, ҳамон одамое ки пушти ҳамиёро мегирен ку, значит, ҳамин хелен ки ҳақиқата гап задаетона пушти гирифтестен. Як бори дигар гӯш кунед, чӣ мега. Бародари азиз, бародаро, гӯш кунед, чӣ мега исак. Ба Аллоҳ қасам, ёру рафиқи бародарои ман дорум дар ғарб, валлоҳи биллоҳи қасам, нангу номуси дора ку. Агар ҳами ҳаромзоди оқипадари беномус пуст мекунад ба ҳами гапаш. Хай, мумкин очай ҳами ҳами хеле будай охи, хай, мумкин оташ очаш ҳами хеле мегуфтай, мисол, ай пушти зиндагиш мешудай. Не ки ӯ бародарое ки ман медонамшона, и хеле нестам, ба Худо қасам. Гӯш кунем. Охи, ҳами дини ҳар суҳбат кардем параи рӯз, гуфтем, хаям тарафҳои Рашт, тарафҳои ғарбда зангӯяк бисёр заниша мегӯяк, гирифтан маҳкамо кардем. Шайх, ҳамин як чи шунавидагим, мегумтон, просто қартон накунам. Мо мардакем, шумо, мо ҳамаи бародарои Рашт, ҳамаи бародарои ғарма дар назар надорем. Ҳамун 30, 35 то 40 ҳиссаи ҳамун мардум вақте ки ҳами ғарибӣ меянд тарафҳои Россия, занашона мегуфтем, ки то мо омадана хаям як одама биёв, камкам дам. Гӯш кун, чӣ мега. Как будто ки ба гуфти исак, ба гуфти исак, как будто ки, яъне ки одамои ҳамин ғарб, бачаҳои ғарб ба як гуфти и ҳаромзоди паданалати Ҷамшед, ба гуфти и ки яъне бачаҳои ғарб меомадиянд, заношона ба номи Парвардигор. Э, шумо ҳаме бачаҳое ки ба номи Худо ку 70%-тон пуштигирои ҳамун саго ку, шумо ҳам ба ҳамун одамои сагои бачаҳои ғарбен, чӣ ба пуштӣ мегирен? Э, шумо номус доред ку? Номуси шумо? Шуморо фреб кардане ҳамун соли 91, 92 фантон кардан, фребтон кардан, и давлати исломӣ мекунем гуфтан. Э, гӯҳ нарасид баъзета, э, ягон читонами давлату ҳукумата гирифтан, нахуйтон кардан, партофтантона. Имрӯз бибин, ки и ҳозир чӣ гап задаисай. Ҳамияи номусон и қадар мебироен, озодӣ мегӯен, ҳамияи озодии шумо? Яке аз аъзои Паймони миллӣ, яъне пайрави Иқболбии паданалати беномус, ҳамияй майлаш. Агар номус надошта бошӣ, ғайрат надошта бошӣ, шуҷоат надошта бошӣ. Ягон гап надорум охи. Ба номи Парвардигор ку фиребтон кардесиянд. Ба номи Парвардигор, валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, фиребтон кардесиянд. Э бародари азиз, даҳҳо доказато мондум, ки ҳамин саги Иқболбӣ мега ба даҳанаш ки мега, ки мо ягон ҷо намерем, мо дар ҳамин ҷа, мақсад, мо ҳамин ҷа мемонем, яъне мақсад фақат гап мезанем, фақат гап мезанем, мега. Мисол, мо мақсад то ҳадди имкон мефаҳмонем, мегаву мо ягон ҷо намерем, мега. Ҳамин гапа мега, бародари азиз, 100% мега. Хоб, бибинед, агар ки ҳамин гапа бига, бародари азиз, пас агар и гапа бига, хоб, оз як лаҳза, бародари азиз. 15 лайк, лайкотона гузоред то сабаби бештар шудани адади бинандагон. Ва бори дигар мегӯм, агар мо шумо бутонем, ки коре анҷом диҳем, пас бояд ки ҳамин камераи телефонро мегирӣ, хизмат кардан барои мубориза. Эо чалана бачаи Раҷабӣ, Аллоҳ гури оча дар бигира, беномус. Кадом мубориза, э шайтон? Ту ҷавоноро охи маҳбас не, ҷавоно ба ҷои ояндаи миллат шавад, ту падарлаънати беномуси оқи падар, бачаи қаландари гурсӯхта, ҷавоноро маҳбас кардеси охи. Зани қимандонғулом, кадом мубориза? Чӣ фиреб кардесаи ту? Қанчиқи зан ма бугу мехӯрону мепӯшонам, хеле бугу охи. Қанчиқи духтараки далбаёбакта, я духтараки чорчокнитияк дорӣ ку, ҳамура мехӯрону мепӯшонам бугу. Эй, ма оли ном ягон таша намегирам. Хит кардӣ, духтараки ҳамун ози ҳами дари маме қанчиқ гаштесай. Агар ба ном шу дошта боша, ба номай Иқболбӣ, ӯ духтари ту ба ном шу дора. Хоб, гӯш кунед. Дар ҳаётат агар накарда бошӣ, агар хоста бошӣ, ки бештар бикунӣ, бисёр хуб. Агар нахоста бошӣ, ҳамин ҳазори суми бихоҳӣ, ровно бираса 1100 сум ё 1111 сум метӣ, ки 1000 суми ровно мераса, ё 1100 сум. Ҳатто фоизоша ай ҳамиё мегира. И даюсира би, и беномусир, и беғайратира би. Э, Аллоҳ хорат куна, э беномус, ту и қадар беғайрат шидаи, ту и қадар Худованд, э и қадар Худованд ақли тара гирифтае, ки ту и қадар паданалат, э нахо ту фоиз шам, ту аями ҳисоб кунӣ, эй э саг, э. Филм 1100 сум ина мегирӣ, дар болои ҳами бард мемониш, данад мебироя, ина ҳамиҷа сар. Одамо ранги ту далбаёб неста, одамо ранги ту ебанутый нестай, ки ҳамин QR-код ном дора. Ӯ ини хелӣ мекунӣ, уну хелӣ мекунӣ, ӯ номаш QR-код ай, фаҳмидӣ, ҳаромзод? Бибинем, бародари азиз, майлаш, ба гуфти и саги ҳаромзод, яъне ки вая мегирӣ, мемонӣ, вая мегирӣ, QR-код қатӣ мезанӣ, дар историяи Сбербанкат мебурояд, ки шутобе ки шумо, яъне ки данат банки данат қати пул партофтагин, ай Сбербанк тона ба кадом картае боша, данат қати пул партаин, мебуроя 100%. Ба Аллоҳ қасам, рӯзеш мешавад, тафтиш мекунанд, проверка мекунанд, бизой бико биёв, кира дар ки гузарондӣ, мегӯянд. Ҳадаф ҳамиай, ҳадаф ҳамиай, медонанд, ки дар ҳами гузарондагӣ. Чӣ ҷавоб метӣ? Ина ҷош комфортный ай, зиндагиш рафтесай, шумо гузарондаестен, зиндагиша хуб бурдесай. Не ки авҳоли ту чӣ мешавад, ҷони бародар, ту ҳамира фикр кӣ. Хай, ту худат хита фикр накардӣ, майли, ту зану фарзандта фикр намекунӣ? Ба номи Парвардигор, ту наздикота фикр намекунӣ? Ту модарта фикр намекунӣ, падарта фикр намекунӣ, акаву додару хоҳарта фикр намекунӣ? Э одам, барои кӣ зиндагӣ мекунӣ? Ту барои кӣ ба дунё омадаӣ? Ай пушти як одаме, ки садҳо ҷавона пушти панҷара бурд, мақсад мехоҳа 101, 102 тушай. Бовар кида, барои жалко нест, барои жалко нест, барои ҳам падару модарат, барои зану фарзанда жалко, ба Худо қасам. Мешавад дига 10 сум, яъне ки 50 сум, ҳар чизе ки метавонӣ, евро даиҷа ба ҳамун рубли русии худтон, яъне ки мутобиқш мекунӣ, равонаш мекунӣ. 1000 нафар агар мо бутонад, ки яке якбора ягон коре анҷом шавад, мо бисёре корҳоро анҷом дода метавонем. Ба Худо, ки дига худтон мебинӣ, ки ба чӣ гап мешавад, чӣ корро карда метавонем. Аммо ин миллат бояд коре дига бикунем. Чӣ кор охи, чӣ кор ай дастат меоя? Ҳамин касол ҷакиди, гуфти, даф шиди, маймун кадихта, саг кадихта, Аврупову Европа қативу соф муханас қативу соф унову яҳудӣ қатихта, барои пул ту ҳама корам мекунӣ. Э паданалат, дар ту на номусай, на шуҷоатай, на ғайратай, на як қадрай, на як қиматай. Ту як паат аяме барои пул ту паат қафота фурӯхтай, бо аки бо пулай чиз барои ту бидонда. Барои ҳамин дар ту номус вуҷуд надора. Ай дастат ягон кор намеоя, наёмадай ва намеоя. Ин чиза ман ҷавоб метавам. Ин чизе ки ман, ин гапе ки ман гап зестам, ман ҷавоб дода омадаестам ва ҷавоб метавам. Та агар ғайрат дорӣ, та агар ғайрат дорӣ, хай бибуро охи қадар охи. Нигоҳ кунем бародари азиз, то ҳамин вақта меброя, гап мезана, хеле ки сина чиба намебоя, ҳатто ҳамин саги алмазаш дух намекуна броя, ҳатто ҳамун дух намекуна броя, бо и чорт шу тараф беста. Хоб бародари азиз, бибинед, вақте ки як одам, вақте ки як одам меброя, ай ман намедонам, мубориза гап мезана, ай ватандӯстӣ гап мезана, ай миллатдӯстӣ гап мезана, барои чӣ вақте ки ай миллатдӯстӣ гап мезана, яъне ҳимоя намекуна? Ама чӣ хеле ки бародари азиз монда будам, ман силкара бигзорум. Хоб бахшиш, ҳазор бахшиш бародари азиз. Хоб бародарое ки мехоҳен боло бубуроен ва бародарое ки мехоҳен ки мақсад суҳбат кунен, гап занен, хоб метавонен ки силкара биҷиқену боло бубуроен, яъне ки бибинен ки барои чӣ мақсад мардуми Кӯлоби Ғарма ин хел, яъне мақсад бо ҷанг андохтаи сай. Аки бибинем бародарои азиз ки и кӯлобиву ғармӣ аки бо аки аллакай и ҷанг андохта дигар наметавона, и дигар ҷанг андохта наметавона. Бибинем бародарои азиз ки аллакай дар тарафи вилояти Суғд гузаштагианд, яъне онора меброя, бо онора аки шӯриш меандозада. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, апаву хоҳаро, падарову модаро, шумо фарзандотонро бигин. Агар ки касе ки дар бораи ё падаротону падарошон намедона, як ҳад ҳамсоя бипурсен ки ҳизби Наҳзати Ислом кияй ва ба чӣ коро машғул буд ва чӣ коро мекард ва чӣ бадбахтиҳо ба сари ин миллат овард ва зарараш то ҳозира расидааст, то ҳозира расидааст. Хоб салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Садо омадеста, брат? Бале. Саломат бошен. Саломи худ ба шумо ва ба тамоми бинандагони шабакаи шумо. Саломат бошӣ. Брат, мо бале. Бародар, намедонам барои чӣ ошибка дод, бераб румадӣ, ҳаракат кун, дубора бидро то ки суҳбата анҷом диҳӣ. Хоб хоб бародарои азиз, хоб Бенямин маем судайс. Хоб ҳозир бародарое ки дар вай ҳастен, иншалло ҳозир болотон мекунам бе ягон мушкилӣ. Хоб бародарои азиз, барои чӣ, барои чӣ маҳз кӯлобиву ғармӣ гуфтесиянд, данғарагиву қирғанӣ гуфтесиянд, хуҷандиву мақсад намедонам конибодомӣ гуфтесиянд, яъне исфарагиву фалонӣ гуфтесиянд, яъне ҳамин хел кардесиянд. Ё фикр мекунанд дубора мардума яъне ҷанг меандозанд? Ба Аллоҳ қасам ку хато мекунанд, ба Аллоҳ қасам хато мекунанд, наметавонанд карда, наметавонанд карда. Бародари азиз, ман қатъи ино дастивязм, қатъи ҳамин сагое ки даргир шонанд дастивязм. Ба худо қасам ку авҳолшон бениҳоят безебай. Ба худо қасам мега ай ай ҳамин мега шоҳонае ки дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекардагӣ ғуломи Россия боша, мега ӯ хубтарай. Ба Аллоҳ қасам ино хучон меган. И гапи ман нестай, и гапи ман нест, и гапи ҳаминое бародари азиз. Хоб, Салоҳиддин, салом алейкум. Салому алейкум. Овозотон бениҳоят пастай, бародарам, камтар баландтар гап зан. Салому алейкум. Саломат бош. Ваалейкум салом, бародар. Хеле созен, хубе? Раҳмат, бародар. Мушкил дар чӣ мебинед шумо? Мушкил ҳал карда метавона, ҳаме коре кардан накор, ки мушкил ҳал шавад. Иҷа набояд ки хаи шуда маҳалгароӣ хун кунед, ҳам? Мушкилиро дар чӣ мебинӣ? Мушкилиро дар ҳар ду тараф. Ма шумо дар нагуфтесам, ки мушкилиро дар кадом тараф мебинӣ, бародарам. Ма шуморо савол додестам, ки мушкилиро дар чӣ мебинӣ? Мушкил дар ҳар ду тараф мебинам, ки ҳар ду тараф ҳеҷ коре намекунанд, ҳеҷ масъаларо ҳал карда наметавонанд. Хоб, гӯш кун, Салоҳиддин, худат номот Салоҳиддин нестай, худат аёвони, ҳамихе? Номи ман Салоҳиддин аст. Майлаш, Салоҳиддин, гӯш кун. Мушкилӣ, яъне ки мегӯӣ, ки ҳар ду тараф, ҳар тараф кира дар назар дорӣ? Ҳам давлат, ҳам оппозитсион, ҳам ёхи. Хоб, яъне ки киву ки гуфтӣ? Ҳам давлат, ҳам ки бошу мухолифо. Бо мухолиф нестан, оно як саган, як террористан. Гӯш кун, Салоҳиддин. Гунаҳгор кардан дар кор нестай. Ҳами ма нигоҳ кун, ҳар ду тараф гунаҳгор буда, мардум бозӣ андохтасиянд, мардум бегуноҳ иҷо мурда страдать мекунад. Та амиро медонӣ? Не, намедонистам. Хайрат гуфтӣ ма. Чӣ хел, бародарам, кушод равшан бигӯ. Мардуму зиндон кидасиянд бе ҳичи. Чӣ хел бе ҳичи? Кира? Я лаҳза, я лаҳза, кира бе ҳичи зиндон карданд? Мардума ҳамчун як суҳбат кардан як одам қити мумкине ки зиндонаш кунӣ? Не, конечно. Кира далел меёри? Як далел доказать биёр, ки фалон одама. Мардуми хумон бе ҳичи зиндон мешавад. Ҳамин нигоҳ куда. Салоҳиддин. Ҳам суҳбат мешавад ё ки ҳақ гав мезана, зиндон мешавад, бо аус мера қитивай гав мезана, чоплус мешавад ё ки як чи дига номуш мегузоранд. Ҳар чӣ боша, мардум ғалат кард, оппозитсион, давлат ҳақ бидай. Чаро фақат ҳар мардум дар тибло мемонед, шумо худтон бегуноҳ мегӯед? Давлат бегуноҳ, оппозитсион бегуноҳ. Бес, бибинед, гӯш кунед мара. Я лаҳза, Салоҳиддин, Салоҳиддин, Салоҳиддин. Хоб, ман мехоҳам амира ҳал кунем, гӯш кун. Хоб, яъне ки худат гуфтесаӣ, ки ҳозир ма ҳам мақсад вая гунаҳгор кардесам, вая ҳам оппозитсияра, ҳам мақсад ира, ҳамихел, ҳам давлатиёра. Ман гуфтам, ки мушкилиро ёфтан дар кор нем, ки фақат ира ҳақорат кунем ва ё авусу давлата ҳақорат кунанд. Исишу мушкил ёфтан дар кора, ки дӯст шидан дар кор не, им ки фақат. Чӣ ёфтан дар кора? Дӯст шидан дар кор. Хоб, бояд роҳи ҳаллаш чие, бародарам, бародарам Салоҳиддин, роҳи ҳаллаш чие барои дӯст шидан? Ҳамдигар вақте чӣ мекунӣ, давлат пош мегардад, мардумшам уҷа нигоҳ кун, дар чанд сол мардуми хумо дар Тоҷикистон мондаеса, кишида бурдесанд и давлат, Америка, ҳама рафтеса. Уҷа Тоҷикистон ҳичи намондай дигар, мардумш ҳичи намондай. Ҳама мебинӣ, ки инах гаи бара мошин таман мекунад, 10 сум, 10 сум битаи мега, ба бара. Инам хеле давлат фасод ши дигар, реально гав мезанам. Ки, Салоҳиддин, майлаш, гӯш кун. Ма ин масъалаое ки худат гап мезанӣ, агар нигоҳ кунда, Салоҳиддин, хонада чанд фарзандем шумо? Мо хонада чорта. Машаалло, гӯш кун, машаалло. Бибин, Салоҳиддин, дар хона чор фарзанден, чор фарзандтон ами ҳар чоруш намозхон нестай панҷ вақт, ҳами хел ҳастай? Яъне бибин, майлаш, бигзор, бигзор, майлаш. Ду фарзанди майда кучикай, тамом. Салоҳиддин, гӯш кун, ман як чизайда, вақте ки гап задана ки ёд гирифтӣ, гӯш карданам ёд бигир, майлаш. Бибин, хоб, ҳамаш алҳамдулилла намоз мехонда, машаалло. Ҳамашон диплом доранд? Ман надорам, тамом. Хоб, бибин, яъне ки худат надорӣ, яъне дар як, бибин, Салоҳиддин, ту маънои гапи маро бибин, ту гӯш кун. Яъне ки дар як оила чор фарзанден, чор фарзандтон як хел нестен. Яъне ки мақсад, ай ҳар чоруш мақсад як таш, мисол, ина беҳуҷҷат будай. Шояд ки бо як таш бошад, ки бо мисол хонара бо вообще гӯш накунад. Яъне дар ҳамин мақомот ҳам, яъне ки ҳамо ҳар як идорае ки ҳастай, дар идораи милисашай, дар амниятшай, дар идораи мақсад о мисол гаишай, ҳар куҷое ки набоша, як касе ҳастае ки тасодуфан мақсад дар ҳамон ҷо ғалтидагиай, яъне ки мақсад кор мекуна, ҳамин чӣ хел бугум, яъне мақсад ғайриқонунӣ. Ҳамаи чи вақту соати худша дора. Ҳатто бибинем ки роҳбари давлат вақту соату шидесай, худаш мега ки фалон одам, яъне фалон кор кард. Ҳамин хел ҳастай, бародаром? Бибин, Салоҳиддин, яъне агар имрӯз муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон агар имрӯз ғамхорӣ ба ин миллат намедошт, ҳоё аз яъне коргарои давлата, яъне мақсад коргарои худша метавонам, бародарам, ки яъне ки мақсад бига ки мисол ҳамин ҷиноят кард, агар ки ғамхорӣ накуна, агар анака ҳозир бифаҳмонам, майла, бояд ғамхори ягон одаме ки преступника, мардум ғорат мекунад, чӣ қадр ғамхори вай бошӣ? Ту ки Салоҳиддин, ту саволи мара ҷавоб надодӣ. Саволи мара ту ҷавоб надодӣ. Ман хита гуфтаистам ки агар роҳбари давлат ғамхор набоша, одаме ки мақсад коргари давлат ҷиноят мекунад, ба мисол меброяд, гап мезанад ки фалон одам ҷиноят кард, мега мисол агар ки худаш ки мисол дар ду се баромадош буромад, гап зад ки фалон ҷиноят кард, мисол шид, мисол яъне буд садҳо садҳо аст ки пушти панҷара шиштанд. Ҳамин хел ҳастай? Бояд вай охир гуфтам ки бояд бикувам. Саволи мада худат ҷавоб бите, Салоҳиддин. Саволи мада гӯш кун, ман худта бет мегӯм, ту мегардӣ мегӯӣ ки ҳамин бет тутои ширин дорад, ту хеле гап задаисаӣ. Саволи мада худат ҷавоб бите ки оё ҳамин мақомотҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз кадом мақомоташ баъз э бача гӯш кун, ман афсам мешавад ки яъне ки мақсад ҳамин ҷинояткорое ки мақсад коргарои давлатӣ ҳастанд, ҷиноят мекунанд, баъзанша ба пора, баъзанша мақсад суистифода аз мансаб мақсад маҳкам мекунанд, ҳамин чизҳоро мушоҳида мекунӣ, мебинӣ ё не? Мебинам, гуфтам ку. Хоб, ана гӯш кун, ягон бор дар ҳаётат шунавидагӣ ё дидагӣ ҳастӣ ки ё шунавидагӣ ё дидагӣ ҳастӣ ки яъне мақсад ё гурӯҳи 24-ш боша, ё ҳизби Наҳзати Исломаш боша, ягон одами худчона гуноҳ карда бошанд, бибуроянд, гап зананд? Ман ба ёри аҳамият ҳам наметавонам. Хоб, агар ки аҳамият намедодӣ, Салоҳиддин, ҳеҷ вақт яъне ки мақсад оппозитсияраву яъне давлата яъне намегуфтӣ ки ҳа дасти ҳар душ ҳеҷ чиз намебиёяд. Бибин, худ айвон мешавад. Салоҳиддин, нигоҳ кун, намекунанд ки чизҳое ки дурунае ки ҳам ҳастае ки мардумро ғорат мекунанд ва ёро намекуванд барои анавай. Медонӣ, пули мардумро ғорат мекунанд. Нигоҳ кун, ҳар як рӯз қонун қонун мероранд. Барои чӣ қонун мероранд? Қонунҳо бас нестае ки қонун зиёд мероранд. Хоб, гӯш кун, мушкили мардумро ҳал мекунад қонун баровардан? Бале, бале, намекунад. Салоҳиддин, майлаш, ма гӯш кун, қонун мебароранд, қонуна, яъне ки қонуне ки мебарояд, и ягон таш охир агар мушкилиро ҳал накунад, дар кадом давлат дидаӣ ки ҳамин саволи ман дар ҷавоб те, ҳамин саволи ман дар ҷавоб те ки дар кадом давлат милисаш ё ин ки амнияташ, яъне мақсад ки бесилоҳ мегардад, проверка мекунад, тафтиш мекунад ё мисол вай мекунад, кадом давлат? Савол ман ҷавоб те. Мо бояд давлатҳоро дар назар аввал худмонро ислоҳ кунем, баъд дига давлатҳоро ислоҳ кунем. О ту бибин, эй Салоҳиддин, аввал сар ки мегӯянд, баъд беру буро. Падарта раҳмат, ман туда савол овардам ки яъне ки ман дар ин бояд ман туда мисол биёрам ки ин чиз мисолай. Ту вақте ки ин мисол агар ки ҷавоб гуфтӣ, дар ин ҷа аз дохил ҷавоб мешавад дар ту. Бибин, яъне ки дар ягон давлат нестай ки бесилоҳ мақсад беоружия мисол проверка бироянд, тафтиш бироянд, ягон ҷо бираванд. Ҳамин хел аст? Яъне бибин ки дохили Тоҷикистон, яъне қонунҳое ки худат мегӯӣ, агар ба ваи худат, агар ба ақли худат агар туғрӣ нагира ки яъне надонӣ ки агар ки мақсад ин қонунҳо ба гуфти худат дар кор нестай, шахсан барои ман дар корай. Ҳамин қонунҳо биромад ки дар Тоҷикистон тинҷиай, оромиай, сулҳай ва ободиай. Гӯш кун, як саволот мекунам. Чӣ? Дар Тоҷикистон сулҳ надидам. Сулҳ гуфта чиро дар назар дорӣ, Салоҳиддин? Амад Аллоҳ амният ҳам додигай ман, ҳама чиро Аллоҳ додигай ман, лекин ман сулҳ дидигӣ нестам. Саволи мана ҷавоб те, сулҳ гуфта чиро дар назар дорӣ? Ма сулҳ яъне ки озодӣ бошада, ҳама суханта бояд дар ҳукуматай, дар президентай бояд бифаҳма гапи тара. Амният гуфта чиро дар назар дорӣ? Гуфтӣ ки амният дорум, гуфтӣ ку? Ман амнияти мара Аллоҳ медонад. Амнияти мара Аллоҳ таъмин мекунад. Тамом. Не, бибин. Салоҳиддин, Салоҳиддин, мегӯӣ ки худат мегӯӣ ки бадани худ гуфтаисӣ ки яъне мегӯӣ сулҳ боша, амният, ман амният дорум мегӯӣ. Амнията чиро дар назар дорӣ худат? Амнията? Амнияте ки вай подшоҳ, подшоҳи одил боше ки мардум амният шавад. Амнията шуморо чӣ мефаҳмед шумо? Амнията милиса бояд амнияти мардумро чӣ кунад, ё ки амнияти президента, ё ки одамое ки гирду гӯшаш қонун месозанд барои вай чӣ мекунад? Фақат ҳамёро чӣ кунад? Мардум чӣ? Мардум чӣ? Гове? Инами ба фикри худат. Гӯш кун, мардум гов нестай. Мардум гов нестай. Не ки баъзан говмонандо ҳастай ба монанди худат ки худат ҳозир маънеи гапи хута, Салоҳиддин, худат маънеи гапи хута нафаҳмидистай. Бибин, ма шахсан ма мисли Тоҷикистон аз Қирғизистон дида, аз Ӯзбекистон дида, аз мақсад ами гирда навое ки мақсад мисол мо границаҳое ки дорем, дар Тоҷикистон сулҳу ободиро зиёдтар мебинам. Ҳами бибин, мебурӯянд ина мисол гурӯҳҳои ами мухолифин, террористҳои ами бадбахтҳо мебурӯянд, мегӯянд ки эй, Қирғизистон ими замина ин хел кард, ӯ хел кард, лекин дар Қирғизистон ин шаву рӯзе ки рафтесай, митинг рафтесай ки уно мегӯянд заминҳоро Тоҷикистон гирифт, а ин мухолифҳои бадбахти террористҳо мегӯянд заминҳоро вай гирифт, Тоҷикистон гирифт. Чӣ хел мефаҳмӣ инро? Яъне гӯш ку, сулҳ, сулҳ ҳамоинро мегӯянд ки яъне мақсад дӯстиву бародарӣ, рафту омади наздик. Алҳамдулилло, дар Тоҷикистон соати 1 медроӣ, 2 медроӣ, 3 медроӣ, 4 медроӣ, саҳар, бегаҳ, шав, рӯз, ҳар вақте мехоҳӣ озодӣ, ягон зот туда ягон гап намега. Ман бо мегумад, ӯ шахсое ки аз мансаб суистифода мекунанд, гӯш ку, ӯ инсоное ки аз вазифа суистифода мекунанд, ҳар як чиз вақти соат дорад. Коррупсионер вақти соат дорад ки ҷавоб да дар назди қонун. Ҳама вақт озод наметавона бигарда ӯ одам. Кисаш пур шиду на? Ман ҳамин кисои ҳамаро дидам, Мерседес мегиранд, ҳама чӣ мегиранд, ҳамхеши дига. Хоб, бибин, яъне Мерседес гирифт, ҳар чизе ки гирифт, дар назди қонун вақти соаташ ки биёяд, яъне мақсад далел дорӣ, на ту мегӯӣ ки фалон фалон, худат далел дорӣ, доказать дорӣ ки пешниҳодаш кунӣ мина. Бира мебинӣ, бира дар Тоҷикистон рӯи рӯшод мебинӣ. Не, гӯш кун, бе гӯш кун, мара, мара гӯш кун. Ту даёзи ту гап задестаи, ту инҷа садҳо ҷавоное ҳастае ки яъне ба ҳамон фикрҳои хоми тура дар майнаш ҷо кардесай. Ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки гӯш кун, Салоҳиддин, ман мехоҳам ки худат доказать кунӣ, як одама номша бигӣ ки фалон одам инами хеле, инами хеле, инами хеле кор карда, доказать кунӣ. Дорӣ ягон доказать? Ман ягон халиам намояндаи ҳукуматам ки ман хали кунам? Барем бикӯем. Ту намояндаи ҳукумат нестӣ. Гӯш кун мара, гӯш кун мара, Салоҳиддин, ту намояндаи ҳукумат нестӣ. Дар инҷа гӯҳ мехӯрӣ, туҳмат мекунӣ тогда. Охир вай преступникоянд ки мо қонун месозанд, ами шумори одаморо мероранд, зидди мардум месозанд. Хоб, биё, биё, сари масъала рафтем. Преступник гуфта кира дар назар дорӣ? Преступник унамо ҳукуматдорое ки ҳоли мардум маҷбур мекунанд, пулшонро мегиранд, бо телефоношонда чӣ мекунанд, таможня мекунанд, 400 сомон мегиранд, 1000 сомон як хелеш мегиранд. Анама преступниканд. Диди, ғорат мекунанд кисои мардума, ҳар сол совету боло мекунанд, совет наметиҳанд. Анами корро анамиё мекунанд. Майлаш, гӯш кун мара, Салоҳиддин. Бибин, ҳамин падару модари ту дар куҷо зиндагӣ кардестай? Падари ман дар Тоҷикистон. Хай, Тоҷикистон аз сулҳ набудай, нагирифтӣ буброришон аганетрам? Амният шуда вай, вай Аллоҳ ӯ сарзамини мусалмонӣ кардига, дар мусалмонҳо зиндагӣ доранд. Чӣ ки аз сарзамини худу мерон? Агар ки аз агар худат сарзамин ба ҳисобӣ, пас чаро, бибин, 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 пас чаро шикоят мекунӣ, агар сарзаминат боша? Яъне ки бибин ки ман ҳозир хута Даҳҳо бор мақсад савол овардам, мисол овардам, ҷавоб гуфтум, яъне худат ба девонагӣ хита партофтагӣ. Ман як чизат мегӯям, худат тарафдори 24 ё Наҳзат? Ягонташ несту. Ягон гуфтанӣ дорӣ барои ҳамин бадбахто? Барои ваё ма ваёро чӣ бугум? Хайна бибин ки буромад мардуми ғарма чӣ гуфт, уш гуфт мардуми Кулоба чӣ гуфт. Барои ҳамин чӣ гуфтанӣ? Бояд ҳар ҳам ҳам кулобиҳо ҳам ғармиҳо ҳардуш мусалмонанд, бояд майлиш гӯш ки аминут Салоиддин, Салоиддин бибин, Салоиддин бибин. Хуб, ҳамдигар фаҳмӣ шаванд. Не ки ҳами нигоҳ кун, ин ҳизби ҳами одами иқболбиай, одами иқболбиай. Гӯш кун чӣ мега. Гӯш кун. Охи ҳами дини як суҳбат кардем параи рӯз. Гуфтем хаем тарафҳои рашт, тарафҳои ғармда зангояк бисёр заниша мегӯяд, гирифтан маҳкам кардем. Гӯш ки чӣ мега. Шайх, ҳами як чиз шунавидагим, мегумтон просто қартон накунам, мо мардакем шумо, мо ҳамаи бародарои рашт, ҳамаи бародарои ғарма дар назар надорем. Ҳамун 30, 35 то 40 ҳиссаи ҳамун мардум вақте ки ҳами ғарибӣ меянд тарафҳои Россия, занашона мегуфтем ки то мо омадана хаем як одама биёв кам-кам дам. Астағфируллоҳ. Бибин Салоиддин, ҳами худат ҳами савами гапи ҳамида чӣ гуфтани? Бигзор ки ҳамин гапа дар ту гуфтан. Худат чӣ хел тасаввур мекунӣ ки ин одами иқболбиай, одами дасти рости иқболбиай? Чӣ гуфтани иша? Салоиддин мара мефаҳмӣ? Ё хушон я преступникан. Чо мекунад вайро? Дига давлат меран гав мезананд. Хуб, падар карамат чӣ гуфтани шумо? Гӯш фикр мерем, миёем ку. Падар тараҳмат мардуми худмон ҳал кунем бояд. Ин мушкил нест. Фикрта гап зада метавонӣ дар бораи ҳамин ё не? Мо вайро гуфтам ку, ё ҳеҷ хали арзиши дар ҳамин давлати мо надоранд. Фаҳмидасӣ? Алло лаънат кунад ҳамин падару модаршона, ба ҳамин рафторашон, ба ҳамин фарзандои калонкардагишон. Худшона лаънат кунад. Падару модаршон охи ҳамроҳи худшон ҳамин имин иқболбӣ хоин шида рафтагиай ҳамунҷо. Имин падару модарошон одамои хубанд. Ягон гуфтанӣ дорӣ? Не, шумоям нигаҳбон бошед. Хуб. Тарафдори Пешво, салом алейкум. Акай Ҷабирҷон, салом алейкум. Раҳмат бародар, шумай ҷои дасти бениҳоят шумай. Ина ҳозир мебурам як минут ака. Кору бору зиндагии хонагӣ соз ака. Раҳмат, раҳмат бародар, худоро шукр бародар. Худо соз бошӣ. Аруса чӣ хела? Тимос аввал пеша ки мегӯм бачаҳо як кас гап зад буд, баъд димбора як кас дига гап занам, айли? Бале. Духтари Ҷамшед чӣ хела? Духтари Ҷамшед акай Дибек? Ҷамшед ҳаминҷа буромада ҳамин мардуми ғарма гапҳои паст гап задеса. Не, хай ту духтарша гирифтагӣ ё ки духтараш соза бигя насиҳатш ки? Бародар, астағфируллоҳ бародар, астағфируллоҳ гудака чақа нашаве. Э, бием бас кунед, шумо маро хеле насиҳат накунед. Не, не, бародар, астағфируллоҳ. Не, биромади як гапи ҳалол бародар дар ҳаёт. Ҳамин дар ҳаёт хаб кунед як минут. Навбат қатӣ гап занем. Бале бародар. Шумо насиҳат мекунем, бин дар нав иқболбӣ насиҳат кунем, ваё мебуранд ким чӣ гапо мегӯяд, чӣ гап ваёро намегӯем. Ман як бугум ки духтари Ҷамшед аруси Идибек, барое ки арзиш дора, шери нарай, ура духтаршам бугӯяд, астағфируллоҳ, меарзаш. Гӯш кунед, короче, ӯ рӯз ман комментариҳои ҳамун иқболбиро хондам, ака Идибек. Онҷо дар ҳама навиштааст ки бачаҳо илтимос дигар сум напартоед ки Идибек серьёзно кор карда меқапатон. Худоро шукр ки имрӯз дар худат сабаб шудӣ, уже мардум тарсидестай, мега сумгузаронишонам кам шудай, шумораи бинандашам кам шудагай. Қасам ба азамати Аллоҳ, акай Дибек, аз замин то ман худат миннатдорам, як ҷаҳон ташкил мекунам дар худат. Худованд падару модарта садсола ки накунад, хеле фарзанди баномус дора. Фаҳмидӣ, акай Дибек? Ба худо қасам, мо хеле гӯш мекунем ку. Валло қасам, дина ина бачаҳо дар барон шудагианд, мегӯяд Идибек барнома накарда. Гуфтам ки не, блин, ду рӯз пас мондак, се рӯз пас мондак. Мегӯям ҳар рӯз мекард, зури баъд ранг як киноро хел сериала ждать мекунӣ ку, Уҷаам хеле бовар ки фанат шидем. Тез-тез ки барномата мақсад дурустпас, серустпас накунша. Зеб инами эфир дорӣ ба боварам кун. Иншалло, ҳазор раҳмат бародарам. Ҳазор раҳмат. Ай рӯзе биромадӣ представить ки ба худо полный пустак дарида ку одамо. Бале. Ман гап надонам фақат ба пеш акай Дибекҷон Алло нигаҳбон аст. Саломат бош бародарам, ҳазор раҳмат калом. Хоб, Алло нигаҳбон. Бирор марака. Хоб бародарам ҳозир. Хоб, бародарои азиз, ман ҳозир ҳамун далелеро биёбам ки яъне ки як шайтонии иқболбие ки эй Аллоҳ хор куна и иблиса. И иблис ку, и иблис раҳгум задагӣ, яъне ки намедонад ки чӣ хел мақсад вай кунада. Хоб. Хоб, боз як лаҳза бародари азиз. Бародари азиз, бибинед. Ҳозир ман як видео монам. И бародар гуфт ки яъне ки мақсад вақте ки худат баромад кардагӣ, тарафдорош бениҳоят кам шудагиай. Яъне шояд ки бо баъзе одамо бо мақсад фикрош бигӯяд ки агар чӣ хеле шава нашава, тарафдорош бисёр ай, ҳамин хел фикрро дошта бошанд, шояд ҳамин хел фикрро дошта бошанд. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки ҳаминам бо далел шава, бо доказат шава. Бародари азиз, бибинед. Шу метем, занотуна шу метем. Саломат боши ака, саломат боши ака. Саломат. И зани ира касе шу додагиай, фаҳмидӣ? Зани ира касе шу додагиай, занои мардума уже вай кадиса. Бародари азиз, шайтониша бинед, русиёиша бинед, бадбахтиша бинед. Чанд ҳазор одам тамошош кадисай? Ҳамонҷо намоён ая, бародари азиз. Хуб, бале, бародаро менависанд ки активность хел шуд. Бале, 108 нафар феълан активнияй ва 58 нафар, яъне ки бештар навиштанд. 108 нафар активния, яъне ки 7900 7900 7000. Ака нигоҳ кунед, бародари азиз, ман камтар хафтарш мекунам. Ака как бута ки 7900 чанд мега, бо нигоҳ ки чанд мега, нигоҳ. 7900 7900 7115 нафар. И актёра би хай ҳамун 7900 чанд мегуфтӣ мерафти охи эй мардум ту дар девона дар ҳамунҷо нишон додаиста ки 5600 кас ту дар дуромадагиай. Дар падарои очат налате. Алло ге, алло гури ҳамун қаландар дар бигира эй, э падарналати беномус эй. 5600 кас одам дуромадагиай. 7000 охи чо мекунӣ ту рута сиёҳ мекунӣ. Э шайтони русиё, э бадбахт, э беномус, э даюс, э худозада, э занталоқ. Гӯш кунед. 7115 нафар. 7115 нафар феълан тамошо дора, вале ина бо 119 нафар, яъне активния. Дар ҳамин қа нафаре тамошо дора, активни манзур менависа. Истай. Яъне дар гузоштани лайк кӯтоҳӣ накунӣ. Масалан 3544 нафар феълан мора тамошо дора, 3000 лайк мондааст ва 7161 шуд, яъне ки тамошо доранд. Активност вақте ки чӣ қадаре ки боло мерава, активност ҳамин комментари, ҳамин комменте менависед дар майлаш, бигзор гапи ту, гӯш ки саг. Ту оё фикр намекунӣ, фикри падару модари ҳамёра намекунӣ? Охи, охи ту падарналат, ман ту да гуфтам ку дар ту на ғайратай, на шуҷоатай, на мардӣ ки ту фикри як каса кунӣ. Ту очаланат фикри фарзандои худта намекунӣ, бо ино як тараф нестанд ки лайк, охи лайк мемонад, охи гури очат дар бигира, проблемаш мешавад, фикр намекунӣ. О пулат мегзаронанд. Охи гей, заҳри танаи фарзандо шава, гӯҳи фарзандои ҳамёра бихӯранд. Охи заҳри танаи фарзандот шава, охи пули мегирифтагӣ ҳамино. Агар як дирам ту бибро намехели гап зан, гӯш кун, Иқбол би. Ман ба Аллоҳ қасам, ман уверенам ту наворои маро тамошо мекунӣ. Ман уверен, ман миллион фоиз ҷавоб метавам. Барое ки вақте ки медром аналитикада нишон метаҳад ки то что ту медрои тамошо мекунӣ аз ҳар сайтот. Гӯш кун. Ту бидро, инами гапа бугӯ ки агар ман як сум ами пули ами картае ки шумо мегзаронен, як сум дар ами мардум сарф мекунам, заҳри танаи фарзандом шава, инами гапа бубро, бугӯ ба Аллоҳ қасам ку масъалаи пулгзаронӣ қати гап маҳкам мешава, Иқбол би. Та агар дошта бошӣ, ами агар ки надода бошӣ, бугӯ. Бо паданалат лайк зора мекунад, э комментар зери чӣ? Ҳамин яъне ки активности чӣ мешавад, бинандаҳои ислоҳ мешавад. Хуб, дар гузоштани лайкотон кӯтоҳӣ накунед. Зери 3600 лайк лайкотонро гузоред. Иншоаллоҳ, ки 20 нафар пас мешем. Хуб, бародари азиз, бибинед, шайтониша диден, шайтониша. Хайрият, ки ҳама эфир рози нишон метад, ки мисол чанд касай, чанд кас ҳаст, чанд кас нест. Хайрият, ки нишон метада. Агар нишон намедод, мумкин 20 000-ам гап задан мегирифтагда. Э, паданалат, э, худозада, э, беномус, э, даюс, э, Аллоҳ хор куната, ҳаромзод. Ту аллакай мардум тура шинохти, ту ки да дунё аллакай мардум шинохтакта. Дигар мардумам, иншаалло, и ҳол як чанд каса, ки дигар мондагиай, ином аллакай бохабар мешаванд, ки ту дар зиндагӣ ту ки, ту беномус, ту дар зиндагӣ шогирди анами одами кулобикушӣ. Дар бораи Худо раҳмат. Тирҳое, ки аз тарафи мо меравад, ин тирест, ки хостагӣ агар мо каҷашам бидозем, ба синаи он ҷавонони кӯлобӣ хоҳад расид. Хоб, ту шогирди инами, шогирди инами беномуси, даюси, худозадаи занталохе, ки ту мақсад ям ами пушти пул беобрӯ шид, беномус шид, мисли саг мирда. Киштенша, намурд, киштенша шумо, худозадао. Хоб, бародари азиз, салому алейкум, бародар. Одамои вай вай кунем, қабул кунем. Ва алейкум салом, бародар. Ва алейкум салом, бародар. Раҳмат, бародар. Шумо нағзен, хубем, бародар? Раҳмат, бародар. Хеле шид, гуфтум, қатъи суҳбат кунем, наобрӯмем. Ҳамин Бале. Ҳамин сагои лаине, ки мемонам сон лайк исусу, ба Худо қасам, вало било таоло қасам, ба Худо, ҳамин чанд касоро медонам, ки нав бо я бародари дигара бо маҳкам кардан, ҳамхел ай пишти лайк. Як мусафед буд, Худо дурӯғ накунад, 61 ё 62 сола, дар СИЗОи Кӯлоб мо суд шуда иштирок кардем барои нами лайк, ки нами саги нами Иқболбис мегӯ, Иқболбекай, ҳамун дамондагиай. Ба Худо қасам, акат фикри чӣ шавад накардам, барои ҳамун лайки яде комментарияш нависонда будай, 4 солу 6 моҳ додам дар ҳамин Кӯлоб, соли 2021 ё ҳам 21 буд, ба фикрам, моҳш боядум нест. Валлоҳи қасам, ҳамун сафед нами хеле доридиш зебо дошт, аю сафед буд. Баъд баъде ки бурданаш, бо бечора риша трошидан, ҳамун одамое ки қатиш буд, ба Худо қасам, гаштан, гуфтан, ки ҳамун сафед барои риша гирифтан гирифта, калама бигирем, ҳеҷ маънеи як уҷа. Дига вақте ки чишид, дига он хелае не, ки ба Худо қасам, ба ҳамин ҷавоно як гап гуфтанем: ҳаёти худтона насӯзонем, фикри падару модар. Ина ман дар ҳамин ғарибиюм, ба Худо қасам, ҳамин рост, бачаҳои ёш шавад, ба ҳамин ба ҳар баҳонаву ба ҳар чи ҳамун саг. Ин ҳамин бисёри одаморо тамошо мекунӣ, ҳамуда арзи шикоят мекунанд. Охи, айдиси ҳамун саг чӣ меояд? Ин ҳамин чӣ меояд, чӣ кор кардан метавонад? Ӯ як гап бугад, 10 гапи дигари худаш хуш мекунанд, мегӯянд. Ҳамун одамое, ки ҳамун арзи дил мекунад, ягонта дар ҳамун шикояти шумо барқарор шид? Оё ҳамун рост гуфтай, мисол, ё ки ҳамун аз ҳамун лели гуфтагишам ку ягонта ҳамун мебра буга, ки о, ман ҳамун шикоят кардам, шикояти ман барқарор шид? Наоборот, ба Худо қасам, суд шидестам. Бачаҳои ёш, ҷавоне, хай, мақсад, ки ба Худо бефаҳмӣ накунанд. Ёшан, ёшан, беҳтарин каналуи кади, ака, Худо баракат тата додариву ба хотири ҳамхели дастгирӣ акат гуфтесем. Саломат бошед, брат, Худоҳофиз. Саломат бош, мара. Хоб, саломат бош, бародар. Худоҳофиз, брат. Иншаалло, шумо дуо бошед, бародар. Бубинем, бародар, дар ҳақиқат, бародарои ма, бибинед да, дар ҳақиқат як инсоне, ки мерава, айпиши як никто, айпиши як чорт мерава, 3 сол, 5 сол, 7 сол маҳкам мешава. Ман бо мегум, зиндагӣ вай ҷои ӯ тайёр, 100% как на зиндагиш хуб рафтаист. Дард, ғам, азоб дар кӣ мешава? Да ки, бародари азиз? Да падари шумо мешавад, да модари шумо мешавад, да зани шумо мешавад, да фарзанди шумо мешавад, да наздикои шумо мешавад. Ин 100% бародарои мо. Иншааллоҳ дар номи Худованд бимурам, ҳар чизе ки аз барои Аллоҳ ҳай, яъне ки ҳар шахсе ки аз барои Аллоҳ сухан мега ва яъне мақсад рафтор мекунад, ё ин ки ягон хайре ба анҷом мерасонад, иншааллоҳ муваффақ мешавад. Иншааллоҳ. Бибинем бародарои азиз, дар як муддати кӯтоҳ, дар як муддати кӯтоҳ бибинем ки алҳамдулиллоҳ чӣ хел аудитория кардем ва чӣ хел мақсад бародаро яъне дастгирӣ мекунанд. Чор бесаводи мебуроя, ман наметонам ки вая дафша бугуму бубурорумша, ман наметонам ин кора карда. Бародарои азиз, ман мехоҳам ки то ҳадди имкон бифаҳмонам. Агар ки нафаҳмон, як бод хай бародаро дигар ягон ҷои вайш нестай. Бародари азиз, ман як чиза ҳайронам. Мебуроянд аз Қуръону суннат гап мезананд. Мебуроянд аз Қуръону суннат гап мезананд. Пас чаро бародарои мо мебуроянд аз ислом гап мезананд? Қатишон мегӯянд ки каналҳои мо исломия мегӯянд ва метонем ки масалан аз ислом каналҳои мо сиёсӣ аст. Астағфируллоҳ. Бародарои мо мебуроянд аз ислом гап мезананд, мегӯянд каналҳои мо сиёсӣ, қати мо аз ислом гап назанем. Бибинед, чунки ин ҳаромзоди Иқболбӣ ҳатто намозша қазо мекунад, ҳатто намозша худаш намехонаву ва ҳатто ягон бор дидаем ки яъне бигарда бига ки намозтонро бихонен. Агар ӯ қадар дилаш ба ин миллат бисӯза, ба ин давлат бисӯза, ӯ қадар дилаш мақсад ба ин мусалмонҳо бисӯза, боре дидаем ки мақсад бигарда бига ки эй мақсад намозтонро бихонен. Ягон бор гуфтагиай? Нагуфтай ва намега. Нагуфтай ва намега. Хоб, не, алмози шағол дар кор нест. Бародари азиз, ман як далели дигара бигирам аиҷа. Хоб, ман як доказати дигара бигирам, далелаям да ям ягон ҷои гуфти ҳамо вай ки ягон гуфти ҳамо чоплусои хучон, о чоплус не, о саган барои ман, барои ман уно саган, бародари азиз. Гуфти ҳамун сагои хучон ки яъне хоб хоб, бахшиш бародарои ман. Бале, иблис ҷои ту гармай. Хоб, и дар телеграм будай. Бале, ма бародари азиз то телеграм ёфтана намедонам. Одам давед ки давед кунем то вая, то вай навор анашай. Биё бибинем бародари азиз, як инсоне ки худаш намоз намехонад. Хоб, агар бисёриётон савол битен ки худат ту ай куҷо медонӣ ки ин намоз намехонад, бибинем ки дар вақти эфир мебирояд 5 соат 6 соат, яъне ки аз аср, ай намози аср ба вақти Германия, ба вақти мақсад ҳамо ами очалана зиндагӣ мекунад, ами аср оё мехона ё намехона, худо худаш аср оё мехона ё намехона. Бибинем бародари азиз, мебирояд эфир да мешина, яъне мақсад шом, намози шома намехона, эфир рафтестай. Бибинем, як намозша намехона, мешина дар эфир, пул бояд ба як муҳоҷира фреб кунад ки маблағ ба даст биёрад 100%. Вақте ки ин маблағ яъне ки ба даст ки овард, хуб ба даст ки наёвард, бародари азиз, яъне бояд дар ҳамун саг бишинад ҷакида ки яъне мақсад пул ба даст биёрад. Дар инҷа саволаш метаки мегӯяд ту чима намозта намехонӣ? Мегӯяд ки ман мега мусофирам. О мусофиро охир ба фикрим як моҳ гуфтиян, 40 рӯз гуфтиян, охир як ду моҳ гуфтиян, 3 моҳ гуфтиян, охир очалана 10 сол шид ту мусофири, очат бумбаратра. Гӯш кунед. Ҷо буд? Гӯш кун. Ту Раҳмонов дар ҷо буд? Раҳмонов дар ҷо буд? Намозо та намехонӣ. Хита мусулмон мегӣ, намозо та панҷ вақт намехонӣ. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Алҳамдулиллоҳ. Ман дар пеши ту ку, бес мулш беста, муш беста вообще. Муш беста. Охирим хеле номарден шумо. Шуморо падаротон номард будан ва шуморо хеле сагора номард ба дунё овардагиянд. Инаме хел гапҳои асосиро бояд берун кунед. Ҳол охирша гӯш кунед, чӣ хел берунаш мекунам. Ту чӣ гуфтестай? Гӯш ки ябор гапа. Ябор гапа гӯш. Э ҳамара гап мезанӣ, худ намоз намехонӣ ку? Э я ту ай чӣ гуфтестай пеш худо? Ту гапта фаҳмидестай ки чӣ гуфтестай? Э хата мусулмон мегирӣ, ман хата мекам мегум ки чӣ ба намозу та қазо мекунӣ? Ту мана ай пешум омадай дидай, хусурбачами чӣ ту? Ту хусурбачаи мани? Ох ман хусурбача там нестам, там мегум ки занг зад гуфт. Аср шом 10 соат мондай ягон намоз намехонӣ ку дар байни сум. Занг зад гуфт ки ман намоз каза мекунӣ. Бибинед охира, хайнам шумо мегӯен ки ахурат накунед. Охи ҳами очаланата агар ки мо ахурат накунем, и бес ахурат гап задан гира, таҳқиқ нагира. Намехонӣ. Доказать, доказать. Ғайра 73 минбари муҳоҷирот гуфтӣ ман шома бихонам. О ягон ша хондагӣ ҳасти айрӯ тедони худо. Чӣ? Минбари 73 да гуфтӣ ки гап зад ман шом мехонам. Бале. Шом мехонам. О ман дидам дар минбари 73 не ки ягон шуда дига надидам ки бихонӣ ту намоз. Ман ҳар эфир биброй. Як яқа беста ки гова савол кай гӯш ка ки тупой. Як чиза мусофир меган. Як чиза мусофир меган. Фаҳмидестай? Тупой гӯш кун. Ту дина бомба мефаҳмӣ. Як чиза мусофир меган, мусофир ҳақ дорад ки намози шома қатъи хуфтан ҷамъ тақдим кунад ва ҷамъ таъхир кунад. Хоб, оча лаънати Иқболбӣ, Алло гури оча дар бигира, бачаи Раҷабӣ, гӯш кун маро. Ту мусофир, охи 10 рӯзай, 15 рӯзай, 3 рӯзай, як моҳай. Ту оча лаънат чанд сол ши дар бадарӣ? Чанд сол ши? Ту кира фиреб мекунӣ? Ту изо намекашӣ? Худозада ранги фикр мекунӣ ки ҳамин дин нахесаи, ай Тоҷикистон рафтаи, дар рӯжа зиндагӣ кардесаи. Э бимбир беномус, худозада, дини поки ислома суистифода карда. Эй, аму духтара ки далбаёба кад ку, ай пиширими ҳаромгарӣ та ба дунё омадаги ам хел. Хит кардӣ, а? Аму духтараке ки намедонам беваш бугум, намедонам охи, намедонам чӣ бугум шада охи. Агар беваш бугум шу дора, агар шу дора бугум, шуш хатиш ресай. Намедонам чӣ хел бифаҳмонам. Фаҳмида, як одама паёмбар меган, номаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар сафар барои мусофир иҷозат додааст ки намози шома қатъи хуфтан метавонад ки ҷамъ таъхир кунад ё ҷамъ тақдим кунад. Ту дина мана нишон медиҳӣ. Чанд рӯза мусофир? Мусофир чанд рӯза? Мусофир чӣ? Варо дар мо медонем мусофир чанд рӯза? Ту мусофир нестӣ, муқими ҳамун ҷоӣ. То нате ба худо қасам. Ай ҷои муқимим сафар мекунам. Вақте ки ман 800 километр сафар мекунам, як ҳафта дар як ҷом, як ҳафтаи дигар дар як ҷом, ман мусофир нестам. Чиё бо мегӯм ки вақте ки як гапа мезанӣ ку дар ин масъала ту мана чи ай кема берун кардаеста? Ягон гап барои Раҳмонов бугӯ. Ту ба намозхонӣ ман чӣ кор дорӣ? Ту ба намозхонӣ ман чӣ кор дорӣ? Ман ай ту иҷозат одамора мегӯй алҳамдулиллоҳ бошад дар номи барнома номи худо расула нагир. Алҳамдулиллоҳ ман ай панҷсолагим намоз мехонам. Тура чӣ гуфтес ҳастӣ? Як одаме гуфти гапо муғили русиё, ту мана ислом мефаҳмонӣ? Ман тоҷикам, ту я муғили, ту чӣ мана ислом фаҳмудистай? Ту набера Чингизхони, чишмо таби ранги муғили хуна сухта. Ту чӣ мана ислом мефаҳмонӣ? Ҳеҷ вақт муғил тоҷика ислом намефаҳмона. Фаҳмидӣ? Муғил муғил. Худоҳофиз. Ягон муғилат надора мана ислом нафаҳм. Бибинед бародари азиз, хайр ҳами ҳақ бошад чӣ мамина берун мекунам? Як. Дуюм, оё кадом мусалмон, яъне ки мақсад, яъне мо мисол мегӯянд ки мӯмин бародари мӯмин аст. Ҳамин хел аст бародари азиз? Алҳамдулиллоҳ бародар Асадуллоҳ ҳам мусалмон ая. Бибинед, вақте ки мусалмон бошӣ, ту хита мусалмон бигирӣ, о чӣ хел як бародари дигарта ту мехезӣ таъхиру дашном мекунӣ ё ин ки мақсад мегардӣ мегӯӣ ки муғул, яъне мақсад миллатгароӣ мекунӣ ту. Чунки Алло гури оча дар бигира бачаи Раҷабӣ, тира дар хунат миллатгароӣ ҳастай, вуҷуд дора дар хуни ту, вуҷуд дора. Ба ҳамин хотир оча лаънат ту миллатгароӣ мекунӣ. Фаҳмидӣ? Духтарта таҷовуз кунам Асадло, духтарта, занота не, барои ки як занат пири бад будай, не зани димги ҳар як ҷо зиндагӣ мекунад, нормали будай димгиш. Хоб, бениҳоят иҷа дар казатҳои ва ё бисёр шид. Ман навбат қатъи ҳаракат мекунам, бародаро, ҳаракат кунем, одам бениҳоят бисёр шудагиай. Кӯтоҳ гап занем оиди мавзӯъ, яъне ки барои чӣ кулобию ғарибӣ мегӯянд, яъне мақсад мардума шӯриш андохтесиянд. Толиб, салому алайкум, бародар. Алайкум вассалом, салому алайкум. Ва алайкум салом. Ман, бародар, якду чи гуфтанем, мавзӯъ бисёре. Ман яке аз намояндагони ҳам ҷанги шаҳрвандии соли 92-93 ки пурра иштирок доштам, пурра и тараф ӯ тарафа бидам, дидам, шунавид, мисол ки ба чишми сар метавонам ки гап занам. Якум аямҷа сар мекунем ки дар бораи ҳами алмаз як чи мегум, баъд ман ҳозир 55 сола, ҳозир 55 сола дар Россия. 25-26 сола будем вақти ҷангда? 21, соли 91 21 сола будам. Баъд хай 23 баъд давом хӯрда, мисол ки беҳад бисёр дидем да ин масъаларо. Чӣ саволое ки метаҳанд, дар ҳар ду тараф ҳам ҳамчун чӣ иштирок кардем, дидем, бигем дар байн будем да, ҳар ду тарафам дидам, ҳар ду тарафам ҷавоб гуфта метавонам. Якум суханам дидем ки ай ҳами гурӯҳи 24 ана бо дигаву дигараш як чиз хоҳиш мекунам, ҳами айво эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ҳами алмаз бесаводай. Ман ҳамчун як фарзанди тоҷик, як бандаи худо эҳтиромона ай мо хоҳиш мекунем, алмаза наброран. Мақсад чӣ хел бигум, мана ки гап мезанад, чиним дорай, дигарош гап мезананд, масалан номошон хай дар кор нест, дигарош гап мезананд, як чи басаводона гап зада метавонанд. Вай гап мезанад, тоҷикҳои рӯи ҷаҳон, форсзабони рӯи ҷаҳон медонанд, мефаҳманд. Шарм мекунам ман ами кори ҳамун бародар ки мисол ки гап мезанад, саводи гапзанӣ надорад умуман, ранги маворӣ. И якум. Дуюм, баъд масъалаи свет да гап мезананд, шуморо бисёр дар ҳамин масъала зубон кӯтаҳ мекунанд. Дар ҳамин масъала ман мехоҳам якду чи маълумот битум ки ҳамин Сангтудаи яке ай Россия ҳастай, якум агрегате ки кор дар омад, бародар, кор дар омад, якум агрегат ана 3 миллион доллар дар байни 6 моҳ кор кард. Ай қиртиқи Тоҷикистон қабида ки пули моро бите. Ин чиза ман факт гап мезанам, ҳавоӣ гап намезанам. Ҳолон ки Тоҷикистон дар ҳамун шаву рӯз вақте ки чӣ кардан, 9 дирам ба халқи тоҷик свет 9 дирам буд, 11 дирам республикаи мо аю мехарид, ба халқи чӣ 9 дирам медод. Мо пул айги ҷо биёрем? Ҳозир гап мезананд ки мисол масъалаи свет исусӣ ки айги ҷо омад, чӣ хел омад, чӣ омад, чӣ ба мо свет надорем. Ҳаму аймо нест ай ҳозирашда ё Сангтудаи дӯш аймо нест. И диюм, баъзеҳо савол месананд ки масалан ки Роғун ду таш дар кор омад, самияр савол метиҳанд, дигаву дига. Мо айги ҷо биёрем ҳамура пул бикунем? Мақсад ки ҳукумати мо ҳамун дараҷа пешрафта нест. Мисол ки пенсионерро дорем, мисол ки духтурро дорем, маълимо дорем, ҳамаро камтарак мисол як налог палог исуси ҷамъ мекунем, метиҳем, ҳамин чизҳоро мо пешниҳод мекунем. Дуруст мегӯм? Амора метиҳанд сари вақт як пенсия, як чанд наметиҳанд. Баъзеҳо мегӯянд, модари ма 120 сомон пенсия мегирад рӯз ба рӯз, ин имсол камтарак бешид. Ҳозир ҷаноби олӣ а 1 июл 40%, мисол ки системаи дигаро ҷудо кард, 30% ай пенсионерро ҷудо кард. Чӣ мефорад дига мора? Мисол ки ҳамин модарои мо, падарои мо, бародарои мо нафақахӯранд, нафақашонро сари маҳал гирифтаестанд, ба ҳамиам шукр бикунанд. И якум. Дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ гап мезанам, мақсад ки як фикр кунанд, ҳамин бипурсанд бародаро, ай соли чиш ки барои як калуша харида наметонистанд, солҳои вақте ки ҳамин чизо бародар, бале. Соз шид камтар. Бале. Дар вақти ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ ба мақсад тамом шида, баъд бо тозакунӣ бо дар Тавелдараву дар дигар дигар ҷо ҷанг мерафтак, бо 9 километр дар ҷанг шид, али беспалес кардаш, ки кардаш, уҷада кардаш, мисол дигаву дигараш. Баъд хеле ҳамеро бесан фикр кунанд ки барои як калуш, як чор фарзанд дошт, як калуш мехарид, зимистон мешид, ҳоҷатхонаи оғил мерафта, мегам калуша пӯш, бира бигард, биё. Калуш харидан наметонистем мо, на и тарафш харида метавонист, на у тараф надошт. Мисол ки ҷаноби олӣ дар як баромадаш мега ку ки вақти соли ҳамун 90-93 вақте ки ҳамура таъин кардан, чанд мошин Исуса гузашт, отчёт медоданд, тамом, ҳичи набуд дигар. Тамоми техникаи мо ҳамин худшон медонанд, ҳамин наҳзатиё ки Афғонистон гузаронанд, чанд камазо, тракторо, тележкошон қади ҳамаро гузарондан бурдан, ними раша дар раҳ партофтан рафтан. Чӣ чизоро мо дидем ки парса рафтан, гӯспанду гову мола то ними раҳра пеша кар бурдан, дигар натонистан, мисол ҳамора гум шидану партофтану чӣ кардан рафтан. Ҳамаи ҳамин чӣ буд? Боигари Тоҷикистон буд. Ҳичи намонд дар Тоҷикистон. Айнол сар кардем, ай 2001 сол ис бигем ки мо камтарак сар кардем. Ӯ рӯз ман интернетро тамошо кардам. Ана дар интернет дар Тоҷикистон, ба фикри ма, медонистаги ма, заводи шакар, қанд, шакар вуҷуд надорад. Нав ҳозир на дар ҳукумати советӣ ягон чиз накардан мора, мо нав кардестем. Ҳозир заводи шакар 48 миллион долларда, 48 миллион долларда дар як минтақа ном гирифт, минтақаи озод. Ҳаминҷа гуфт, дар шаҳри Кӯлоб бояд ки заводи чӣ шава? Шакар, заводи филтр, то қазаҳоро набинанд, то заводи симинта набинанд. Баъд хубиёи ҷаноби олиро дар масъалаи грезаҳо сухан мекунам. Грезаҳоро майли соли 92 96 чӣ ба ки дигаро гап намезананд дар масъалаи ина. Дина рӯз мо ай Сурия киро овардем, кира греза када овардем? Ҳамин ҷаноби олӣ қатъи мисол мақомотҳои болои шиштагӣ, ҳамаи олимоанд, профессороанд, дигар дигар ваё шиштагӣ гирифтан, ай чи чанд бор чанд кас овардан. Як маълумоти ман доштагӣ, як самолота 180 нафар овардан ай Сурия. Ҳамиам грезаи мо нест. Ҳамора мисол шавҳарошон мурдан, кӯдакошон бесоҳиб монданд, мисол кӯдако тифои норасан, занако бесоҳиб монданд, зан як кас шидан. Ҳамира ҳукумати мо то ҳамчун тоҷик гуфта кашида гирифта овард. Ай чӣ ба ин хизматҳоро мисол пешниҳод намекунанд? Иё ҳам хизматҳои ҳам асони ҷаноби олӣ, ай давлат, ай ҳукумат, ай ин тараф майли. Ба худо қасам, ами соли ами вақте ки чӣ шид ку, чӣ мегӯянд, ҷанги қирғиз, ами қирғиз зад як чида, ами ман дар ҳамон шо дар Тоҷикистон ҳузур доштам. Ҳамин ҷаноб як одами мо дар ҳамонҷа иштирок мекунад, дар наздикии ҳам ҷаноб. Ҷаноб касал шид барои ҳамин миллат. Бовар мекунед, ба номи Аллоҳ қасам, ин дурӯғ намегӯм, ҷаноб касал шид барои миллаташ, ки 3 рӯз почти касал шид, ки иқа одам мурд. Ҳозир да переживать мекард дар ҳамон чини сол. Шумо ира ба назар намегирам, мехезан гап мезанам. Баъд ин масъалае ки якум одами гап зад ку, ана Салоҳуддин номаш, шумо амният мегӯед, вай аҳамият мегӯяд. Калимаи амният аҳамият фарқ кар наметавонад. Ба ҳамон хотир як гапа чанд бор гуфтум, бародарам, ҳадафи ман, мақсади ман инёро иҷа шарманда кардану сир кардану мазоқ кардану издеваться кардан нест. Мақсади ман, мақсади ман, ҳадафи ман ки ҳамин бачаҳо, мақсад, ҳамин фикрҳои бадшон ки дар майнҳои саршон ҷо кардагиҳанд бадбахтҳо, ҳамира мақсад яктарафа кардан, яъне ба зиндагӣ озоду обод барбигарданд. Мақсади ман ҳамин набошам. Мебироянд соф галое, баъзеҳош ақл надорад ки дар бораи чӣ гап зада истай. Ман метавонам ки мақсад як буҷи хонумша не ки ҳадаф дорам ки ман барои барномаам. Дар бораи свет гап задан фаҳмо. Охир ҳози ҳамин бюҷете ки чӣ дар рафтеста ку, суми ӯ 100 суму, 200 суму, мисол ки 1 миллион доллари итари нестай. Дар ҳамин роғун ҳукумат наметавонад бихеза бигӯяд ки мо и хеле кардем, хеле хеле расходора кардем. Чора ӯро ҳамун болошино медонанд, бухгалтериё медонанд, ай куҷо пул дастоват карда ҳамура кардестанд. Ҳозир рӯзи соаташ ҳамин чор агрегат ҳаст, ҳар чорш кор бидроя. Мо мисол чизоро батем, ҳамин саҳмия дар дасти ҳаст. Аз он ҷо ман худам саҳмия дорум, и пешниҳод мешавад, и сума ҳақиқатан метиҳанд. Аю фоида чанд фоизе дар ранги чӣ хел пенса мегзара, и чора оддӣ карда бифаҳмонам, чанд суми пенса мегзара, ҳамун хел ай ҳамун ҷидо мешавад, саҳмия дар пул мегзара то мисол чанд қадаре боша. Дар масъалаи хай свет гап задем. Дар масъалаи соли 95 то бигӯем ки 2000 омада, одамое ки дар Россия мисол ки меомаданд, мерафтанд, оле гап мезананд ки мо ита мехоҳем, мо ута мехоҳем. Шумо, бародар, як чиз аҳамият батен. Ба худо қасам, ирама амо одамое ки дар сол то соли 2000-ума, особенно соли 99, ба фикрам, о, 99, агар хато накунам, банкҳо ташкил шиданд, банкҳо ташкил шиданд. Ай Россия доллар, агар хай камтар иҷа, мисол, дар сини соли мо намега, ҳамин кулула мекарданд, дар ақибшон пур карда меоварданд. Ҳамин хел буд, долларора дар ақибшон пур мекарданд. Ба номи Аллоҳ қасам, ранги клеёнка кардагиан. Ман медонам одамоеро, ки пула хеле соли ҳамун чи доллара чӣ кардан, қирт кардан, дар Тоҷикистон омадан, ҳамун рафтан, дашти калон кардан, гирифтаншон, ки дар раҳ, дар поезд қазоқҳо нагиранаш. Ин ҳола кӣ кард? Ҷаноби олӣ пеш овард, банкҳо ташкил кард, карта кард. Ози айхонат мести, сумта платить мекунӣ, айхонат нами вагон да шиштагӣ, пул та хона роӣ мекунӣ, гап мезанӣ. Набуд ҳамин чизо. Ин чизоро чӣ мегӯянд? Ҳолон ки мо дар соли 2009, агар ҷанги шаҳрвандӣ намешид, дигар давлатҳо 2 сол, 2-3 сол пешаи мо карта ва ҳамин корро ташкил шида буд. То ҳамин дараҷае ки, мисол, ки ҳамин ҷанго баъд мегӯянд, ки мо айгиҷо берем. Як погранвойск ҳамаи собот шаметам, погранвойск фарзандои моан хизмат мекунанд, бародарои моан хизмат мекунанд. Мо ҳамин бюҷети давлат дар уҷа миллион миллионҳо чӣ мешавад. Як Афғонистон қати мо 1100 чанд километр граница то Афғонистон қати дорем. Иҷа бо Хитои, мисол, дигар дигар республикаҳо вуҷуд доранд. 1100 чандта, мисол, ки чиза граница да мо ҳамуда як одама дар хона, дар ҳамсоя 2 рӯз хонат меояд, сеюмрӯзагӣ мегӯ, безор кард. Ҳар рӯз ҳамиҷа бед мекуна, ҳар ӯ пушок мега, бельё мега, мисол, зумраи паста мега, ин вайш мега, бо яхе касал мешавад, тавобат кардан лозим. Ҳамаида пул дар корай. Бо болои ҳамаи ҳами қадаби сакади ҳами қаёф када кадестанша бо мехезан, мегӯянд, ки е Тоҷикистони Тоҷикистона нав обод кардестем, мо нав кардестем. Анами Россия чун чанд соле, мисол, ки барои ҳами халқша обод кардан чанд соло гишна буданд, пештарара фикр мекунем. Ҳамин корое ки ҳозир кардестанд, ба таърих назар мекунем, бародар, ба таърих. Ай барое ки ҳамин соли 92, 93-ра кардан, ҳамин ҷумла ма аки, мисол, якум бор дар эфир бромам, якбора ҳамин гапо ма мегум. Пойтахти мо куҷо буд, ҳозир, мисол, куҷо шид? Ҳамира ҳамин системае ки ҳамин буд, мо як вилояти мухтори, як вилояти Ӯзбекистон будем, як вақтое будем. Ҳамира ҳамин мулоҳо кардан, ҳамира гирифтан. Бояд ки ҳукумат ай ислом. Мо, алҳамдулилла, мусулмонем, алҳамдулилло, ман мусулмонам. Ҳар касе чӣ мекунад, ягон, алҳамдулилла, ман мусулмонам. Ислом бояд ай ҳукумат як, мисол, чанд қадар дуртар бошад. Муфтиёт ҳастай, ҳамоам ҳисобот мекунем, ки ҳамчун намояндаи чи дар ислом дар ҳукумат, дар қатори вазиро мешина. Муфтиёт ҳамчун баромад мекунад, дарди мардумам мега, ба муфтиёт муроҷиат кунен, на ин ки ба рӯи 24-у ба дигаву дига, ки масҷиди мо маҳкамай, масҷиди мо итарияй, масҷиди мо утарияй. Ҳамаи чизора дар ина муфтиёт ҳастай, баре ариза кунед, забонхат кунед, бинависем, баромад кунед, битантон масҷид. Шумо кай карден ҳамин кора, даводав кардем, ки шумо да накардан надоданд. Ин масъала, масъалаи, мисол, чиш, бародар, ҳамин чиза ма гуфтанем дар ҳамин чи ки дар масъалаи ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ ягон кас агар, ба номи Худо қасам, дар кор боша, номша мегирам, номша мегӯм. Агар дар кор боша, ягон кас агар, ман дар ҳамун ҷа медонам, ки одамеро медонам, аи тарафуш, аю тарафуш, ки ҳам апаву духтара гирифтагӣ буд, аю тарафша ҳам медонам, ки очаву духтара гирифта буд. Тавба кам, наузубилло, и ба ягон чиз рост намеояд. Ҳозир очаву духтар зиндай, ҳамун мард мурдагиай, ки очара қати духтар дар як хона зиндагӣ мекард, ҳар зану шавҳар истифода мебурд. Ин чизо, ҳамин чизо киза дар корай? Мо, алҳамдулилла, мусулмонем. Дар халқи мо ин чиз туғрӣ намегирад. Ҳамин Афғонистона мегирем. Афғонистона мегӯянд, ки мо мехоҳем Толибон. Як кас хес баромад кард, ман ҳаррӯза, ҳаррӯза навори худаш дад мекунам, баромад мекунам. Толибон шид ку. Ман барои чӣ гапа мезанам, ки Толибон шид, гирифт давлати исломӣ? Не ки кадом давлати рӯи дунё ба расмият Толибон нашинохтесай? Ягон давлат ҳозира нашинохтаеш, шинохтанаш нахостесай, барое ки ҳукумат ислом, ислом дар болои сари ҳукумат роҳбарай. Барои ҳамин мода бояд ислом ай ҳукумат, мисол, дуртар боша. Олимои мо, дигарои мо, мисол, кор баранд, пеш баранд, завода, фабрика бисозанд, да мардум ай муҳоҷират халос кунанд. Дуруст мегум, ҳамин ҳоли толибона ягон давлати рӯи дунё надорад. Мо дар соли то соли 2000 ма мегирем, чандта тиҷораткор доштем, чандта доштем. Ҳозира да бесем фикр кунем, мо чанд қа тиҷораткор дорем, чӣ қадар тиҷораткоро дорем, ки мисол даромаду баромад дора, халқ якҷо зиндагӣ карда, чӣ хел зиндагӣ карда. Ҳозир дар соли то соли ҳамун соли 90 одамои гирснагира мурдан, ҳақиқатан ҷон додан, наёфтан бихӯранд, ҳамин хатияби сабус наёфтан бихӯранд. Ҳозир ҳеҷ кай гирснагира намемира, ҳеҷ кай гирснагира ҳозир намемира. Ҳамин гишнаи бад мондӣ, ҳамҷа ҳамсоя я данон мета, мегам камбағали бада. Ҳозир ина муҳоҷиро ёрдам кардаистанд, ина барномаи тари мисол ёрдам кардаистанд ба касалмандо, ба дигаву дигарош. Мисол ҳамин ёра як ба назар гирифтан дар кор. Дуруст мегум, бародар? Ягон кори хатое мисол ки дар мо агар ягон ҷо хато гап зада бошам дар ҳамин масъала, мисол шумо ҷош намара бигем, ки ҳамҷода хато гап мезанед. Дар масъалае ки гайёра якаш гуфт, ки 10 сомон натӣ намерава. Охи 10 сомона мо худмон омӯхташ кардем, мо худмон ҳамин мерем, ҳамо ҳамин млесаву амнияту пожаркаву погранвойск, минабарону дигаву дигаву дигарош, ҳамин бародарои моан. Охи ҳамо ҳеҷ ка нестай, ҳамаи хеш тавори ҷануба танқид мекунад, ҳамаи хеш тавори ҷануб чида наметавона ку, ҳамаи хеш тавори ҷануб нест, бародар. Ҳами гаира мерай, 10 сумш мети, 5 сумш мети, худат меброри метиш, барое ки ту бесаводӣ ку. Ман ҳамиҷа Россия, ман дута мошин дорам дар Тоҷикистон, мерам, фарзандом ҳастанд, мешинам, мерам, мана мекунам, мегӯм: бародар, гуноҳ кардам, ремень-так ман мебандам, ҳуҷҷатҳо 100% мекунам, мебро мерам, як сум наметам. Ба худо, ба Аллоҳ қасам, як сум дода битам, бугуру наметам. 120 додагаи ма 110, 115 ай мекунам, 80 додагаи 80 ай мекунам, 90 додагаи 90 ай мекунам, қоидаша ҳаракат мекунам, барои худам рафтан мегирам. Қапиданат натесум. Ҳамин арасора дар ҳамиҷа нигоҳ кунед, як метро да марш мекунам, мега основание, як чи як чи мепарса, як сухан мекуна. Ма ай соли ина чанд сол ина азамати Аллоҳ Парвардигор шоҳид чи, ма ҳами як бор 100 рубл додагиям, як чирак 500 рубл қапида, ҳамун чодор 100 рубл додагиям. Ба худо қасам, дига ман надодам сум то ин ҳамин рӯз. Ама дар муҳоҷират қарор дорам, кор мекунам. Баъд барои муҳоҷират гап мезанам, рӯз соатш мешава, ки шумо бестен, ҳамин сабр кунен, ба сабр сабр ки иншоалло ба заводу фабрика. Ман боварӣ дорам, баъди як 10 сола, 15 сола пас ку моҳо дигар намеоем Россия. Мо ҳамҷа муҳоҷират, ҳамҷа кор мешавад, заводо шидестанд, фабрикаҳо шидестанд, ҳама чи ба амри Парвардигор, Худованд розӣ бошад. Фақат ё ҳамин ёшо, ҷавоно сабр кардан дар коре, ба сабр. Баъзеш мегӯяд, ки хай, ма ана местам, ма мебарам, ба чӣ дар коре? О мо ина ма 55 сола шидам, дар давраи Союз вақти ҷавоним буд, ки ма ҷанг шид. Вақти ма соли 90 оиладор шидам, вақти ҷавоним буд, ки мақсад ки чӣ шидам, ҷанги ҳами гушнагиву кашокаш. Мо сабр кардем ку, мо истодем ку, ҳичи гап нестай, ки мисол сабр кардан дар кор, ҳамаша қарорӣ додан дар кор, ана дидан дар кор, ки дар ин масъалаҳои чия. Баъд дар бораи чӣ бигӯм? Дар масъалаи хай ҷанги қирғизода гуфтам, дар масъалаи ҷанги италӣ гуфтам. Бародар, хай, Худо нигаҳтон дора. Ягон кас ягон чӣ дошта, масъалаи светда ягон кас претензия накуна, мо надорем ҳамтари чизо. Дар ҳоли дар ҳамин буҷаи Тоҷикистон намераса, бираса ҳамун ҷаноб. Шояд ки шумо бисёр лай кардем, вақт бисёри баъд шумо додем. Шояд ки одаме пайдо, шумо беру бурен, одаме пайдо шавад, ки шумо да ягон савол дошта боша. Бародарое ки дар та ҳастед, ман шуморо боло мекунам, навбат қатӣ бародарда савол бутен. Яъне масалан ягон гап шояд шумо да маъқул набоша. Бародарое ки дар та ҳастед, навбат қатӣ хел карда гап назанем, ё ин ки мақсад як кас, ҳамун ду кас ки гап зеса, микрофонотонро бикшен. Шумо хубтараш ки шум нашава, шуморо берун накунам. Бародарое ки савол доред, марҳамат. Бародаро, гӯш кардастед? Салому алейкум. Алейкум салом. Савол доред? Як чӣ мехостум шумо да, инои шумо да, бародар не, шумо да бутем. Тамом, бародар, чӣ омадаед шумо? Шумо нигаҳбон. Бале, бародар, гӯш мекунам. Ҳамин шумай кияй? Алло. Бале. Конститутсияи Тоҷикистон боби моддаи якумш чӣ мега? Одамое ки микрофонотон гирона, микрофонотонро бикушед. О, ака. Ӯ Конститутсияи Тоҷикистон моддаи якум чӣ мега? Як лаҳза. Як лаҳза. Одамое ки микрофонотон гирона, бикушед. Хоб. Худ толиби, а, наброрум та. Бале, бале, бале. О. Ма ёра брорум ки шумай да иҷа, да? Бахшиш. Хоб. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Ма гӯш толибам, гӯш кесам. Шумо зи савола додем? Не, не, ма ҳамун марда гап задам, гуфтем ман мекунам ку, местам истодам. Бес, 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 як лаҳза, ман шуморо полим бере кунам ки бародар хатима гап занам, бей. И кӣ буди бародаре ки ози савол дод? О, Саброр бародар, ному чӣ буд? Салому алейкум. Ва алейкум салом раҳматуллоҳ. Бахшиш бародарҷон, ман одама биёвам ки иҷа авай мешавад, да? Бале. Гӯш кардам ака. О, бале, шумо будаин. Бале, гӯш мекунам та. Конститутсияи Тоҷикистон моддаи як чӣ мега? Бубин бародаром. Не, ака, намебинам, гавза. Ихе гапа калон накун. Мисол гуфт савола додам та савол ҷавоб те, савол те, савол та ҷавоб метам любой хе. Хоб, нигоҳ кун бародар. Мавзӯе ки мо гузоштаем аз конститутсия сурати сарқонуна мондагӣ нестем дар инҷо. Акаҷон, ту Муҳаммад, ман на тарафдори туюм. Мара гӯш кун. Ман тара нагуфтаистам ту тарафдори и ё тарафдори ӯ. Ман тара гуфтаистам ки мавзӯи мо имрӯз чаро кулобию ғармӣ. Мавзӯра тов натеӣ. Хеле 360 градус. Ман тара нагуфтаистам. Ман тара, яъне оиди барномаи мо метавонӣ озод суҳбат ки гап зад. Ту дар ҳамон турсики хеле ҷавоб дода наметавонӣ ки ҳамон турсики тоза ё ҷазир. Чӣ мекунӣ гапи зиёдӣ гап мезанӣ? Гапа тов натеӣ. Хорошо? Мавзӯи мо айрӯи мавзӯ гап зад. Барои чӣ кулобию ғармӣ мегӯянд? Савола ҷавоб дода метавонӣ? Гӯш кун акаҷон, гӯш кун гапа. Ӯ анав акае ки пеш дуромада буд, ҷанги 91 нақл кард, светкишия нақл кард. Ишана ҳамаша нақл кард. Чун мардума намебон набошанд гавзана? Барое ки гӯш кун, як лаҳза, бибин. Барое ки ҳамин мавзӯ айнан ҳамун чизае. Яъне ки ҳамин бадбахто, ҳамин ноҷавонмардо фақат соли 91 гуфтесиянд, соли 92 гуфтесиянд, боям мебурои агар аз соли 91 92 савол шумо бутӣ мегарданд, мегӯянд ки мо соли 91 бо ин тарафа туҳм метаҳанд. Бибин, ина ма я Бе лаҳза, мара гӯш кун. Ту гап задӣ. Гӯш кардам, гӯш кардам, биё. Гап задӣ, хуб гӯшт кардам, хуб гӯшт кардам. Ман хита гап мезанам, ман савол савол дар омада дар ҳамин ҷо ки дар ҳамон болои экран калон карда мондагие ки чаро ғармию кулобӣ гуфтаистиянд. Кулобию ғармиро Гӯш кун бародар, ман ҳамин дар любой барномаат мегӯм, як бор будам қатъи ҳамсӯҳбатчам наметонам. Ҳамдаси? Гӯш кун. Ҳамин худут, худут гумроҳе ки худӣ ҳеч ка неста. Чӣ? Ҳамин гумроҳе ки худӣ ҳеч ка неста. Накиш овозма. Мон гавзану. Гӯш кун. Ба дунё овардагиай. Гӯш кун мара. Гумроҳ тӣ. Гумроҳ ҳамон падару модаре ки тура ба дунё овардагие ки на дуромадӣ, на салом мегӯй, на алек мегӯй. Мардонавор гап зан, бибуро гап зан. Мардонавор гап назанӣ, тарбияи ҳамон авлодта нишон додаистаӣ. Гӯш кун, саволи мара ҷавоб теҳ. Барои чӣ кулобию ғармӣ мегӯянд, мардума ба ҳамдигар ҷанг меандозанд. Ва бибин ки, бибин, дар вақти соли ҷанги шаҳрвандӣ ира гунаҳгор мекунанд, ура гунаҳгор мекунанд ва бибин ки мардума хел ба ҷанг даъват мекунанд. Гӯш кун. мо меравад хостагӣ агар мо каҷашам бидозем ба синаи он ҷавонони кулобӣ хоҳад расид. Ту саволҳои ҳозира набудем, мара усунода ман набудам, арзи вуҷуд надоштум ӯ вақта. И вақташа бутемада. Маш и вақташа мегӯм. Барои чӣ имрӯз, яъне мақсад гурӯҳи 24 Ҳизби Наҳзати Ислом, яъне Паймони Миллӣ кардаги ай изоша хича, барои чӣ меброянд, фақат ҷавонора ба фанду фреби худшон даъват мекунанд? Барое ки мехоҳад, ки мардум ай қашоқию камбағаливу хориву ай ҳамаи чӣ бироя. Хоб, яъне ҷавоб якум савол, якум ҷавоб. Бес, и қашоқиву хорӣ чира дар назар дорӣ? Қашоқиву хорӣ дар Тоҷикистон ҳуқуқи кадом шаҳрванд бепоймол, мисол, чӣ мешавад, риоя мешавад? Ҳуқуқи ҳама шаҳрванд гарантият метам, акаҷон, акаҷон, гарантият метам, ҳуқуқи шаҳрванд дар Тоҷикистон поймол ай. Барои чӣ мардум риш монда наметавонад озод бигарда? Чӯ сатри занакора мегиранд? Майлаш, гӯш кун, ки ному чехта? Номи ма чида маъқулата гавза? Шумо бугумта мешава? Ма тира қил бугум мешава? Охи, ман ном, ман номи ман Идибек, ҳама медонанд номи мара. Идигул ада фикрам, Идибек не, Идигул. Не, гӯш кун, бара, гӯш кун. Диди, охи, вақте қати шумо хуб гап мезананд, шумо ине хеле ноҷавонмардона рафтор мекунед. Охи, ҳами худи ноҷавонам худишка неста. Гӯш кун, ҳамо очаи қанчиқи ту тира ки ба дунё овардагиай ноҷавонмард, очаи қанчиқи тира ки ноҷавонмард ба дунё оварда боша, и айби ман нестай. Ман тира ҳозир савол додум, гуфтумут номта, ному чиай, бояд ман бидонам, ки ман қатъи кӣ гап задаистам. Бибинед, ки шумо очаланатҳои очағаро мебуроед дар сайтотон, то рӯро рӯи одама набинен, қатъи одам гап намезанед, то рӯи одама набинен. Вақте ки савол зуртон биёяд, охи, ман хатияби бидонам, вақте ки ай аввалин барномае ки ман мебуром гап мезанам, ном та бугӯ, очағар. Ту ном та нагӯй, ман қатъи кӣ гап зесам, чӣ гап зесам, ман ай куҷо бидонам? Бибин, охи, очағар, ман беғарзи ному тра ҳичи напурсидам. Ман ном та бугӯ, ман қатъи ту гап занам. И як дуюмаш, ман тура гуфтам, ки ному чиай, ту мегӯй чизе мефорад бугӯ. Охи, хай, ман тура савол додум, ман тура ягон гапи бесеб нагуфтум. Охи, ман тура гуфтаистам, ки чумот бугум, барои ки ту чумои. Охи, тура чумо кардан, ҳалқа задиан дар бехат, мисли ғулом гирифтан, суистифодат кардисиян. Инами ай ту гап мезанӣ, ту бибине, чумо, гӯш кун, ту инами ҳозир гап мезанӣ, ту фикр накун, ки ту буромадӣ, шедри гап задӣ, мара пас задӣ, буромадӣ, рафтӣ. Ба Аллоҳ қасам, бояд ҷавонмарди пайдо мешава, айнами овоз дод, очағар тура маълум мекунад, ки ту кӣ, я ҳамсоята, я ҳамсинфта, як ҷурата, я рафиқта. Айнами овозат мешносанад, меган ту кӣ. Бо ранги ону дигарош мебурои, бахшиш мепурсӣ, иншаалло. Фаҳмидесаи мара? Хушрӯ гап мезанем, бидрорумад. Уже даф шидай, уже даф шидай, нестай. Бибинен, фарқ надорад, киен шумо медроен, номтона гап занед, номтон чиай. Ту худат гап задесай, ту худат гуфтесай, ки нома чизе бигир, бигир. Ман номта гирифтам, ман туда савол додум, ки ами хеле бигирам мешава. Ман тура ягон гапи дигар нагуфтам. Охи, алло, гури очайтарам дар бигира, шогирди Иқболбӣ. Бале, бародар клуб. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Идибек, хеле раҳмат, бародар. Давлатӣ гап занем ё клубӣ, комуш маъқул айтада? Чӣ хеле маъқул айтона, бародар? Номтон чия, бародар? Бобо, нома мегум, толе сози дигар. Бародар, номтона бигӯен, ки мо бидонем, ки хати ки суҳбат кардаистем. Ман медонам, ки яке аз тарафдорои, мақсад, мисол, тарафдори аз мои, яъне, мақсад, ман ира медонам, мисол, аз суҳбатот маълумай не, ки, мақсад, иҷа бародаро бояд яъне, мақсад, бидонанд, ки мо номи ҳамаи одамое ки мебуранд, муҳим ай. Ва пири кортон мешава. Номта мегӯй, бародарам, ё ки дигар каса добавить кунам? Мегӯ, ба чума набегӯ, ба луэра бегӯ. Гӯш кама, бо диққат намигаша. Бале. Аз Хоб, Салоҳиддин, салому алайкум. Ва алайкум вассалом. Бале, бародар, гӯш мекунам. Ма акам гуфт, ки давлат аз ислом хеле дур бошӣ, гуфт. Чӯ хе гуфт, ака, гапи вайро қабул кардӣ бо? Барои ҳамо ман хостум, ки добавить кунам, ки қатъи ҳамо акат гап занӣ. Ха, бирор шу боло, бирор шу. Салоҳиддин, гӯш кун, ӯ бур боло, уже буромад, рафтак. Ягон саволи дигар дорӣ? Чу ҳукумат ай давлат ҷидо боша? Барои чӣ ҷидо боша? Чӣ гуфтак? Ҳукумат ай давлат? Ҳо. Ҳукумат ай давлат ҷидо боша гуфт? Дур боша, ҳо, ҳо. Ҳамин гапу гуфт ҳам марда. Маро бо таъқир кард ки гуфт ки ҳамун бача аҳамият нодуруст гуфт. Ма аҳамият гуфт. Бале, аҳамият гуфтӣ бародар, гуфт ягон вай надорам. Толиб як лаҳза, як лаҳза бес. Як лаҳза. Толиб бародар ҳаминҷа ҳастӣ? Ҳаминҷа бошӣ боло биро. Боло биромад болот мекунам. Хоб Салоҳиддин. Майли. Муҳоҷир шумай овозат бародар. Бале. Алло. Акай дибек чӣ хеле сози саломатӣ хуба? Раҳмат бародар, шумо нағзен хубен? Меш акай дибек бахшиш ман як пешниҳод кардам, пешниҳод ман накардам. Саго ҳамин мухолифо мебуранд, ҳамун хоинои миллат бисёр қачон рафт. Ҳамин хоҳиш ман мебуд ки ҳамин кадомеш буромад, як саволш вақте ки падарша гӯш накарда боша падар насиҳат нагирифта боша, ӯ агар маро ту шаҳрӯз бигем, ӯ бефоида просто вақта мегиранд. Амо ҳамин саволиш ки дар телефонат занг зад падарта чӣ мон дар овози баланд мон, мо гӯш кунем ки падарат аз ту розия, мо қатъи гап мезанем. Агар падар дар ту розӣ набошад, қатъи ӯ бефоида. Ӯ ҳамаш наркомананд, герчканд, дузданд, роҳзананд, ӯ ҳамашон аз тюрма гирифтаган, аз Тоҷикистон чӣ гуҳои хӯрдагӣ ҳамаш гирифтаган. Ӯ ба насиҳати мар ту дигар намешаванд, дибек, фаҳмидӣ? Фақат ӯро метавонӣ ки момент короче ҳамун ӯ мегӯяд ки шумо лицотона нишон мекушанд, ту фақат дар пешниҳод ки дар падарат занг зад, падарат аз ту розӣ боша, мо қатъи гап мезанем. Падарат қатъи розӣ набошад, ту гапи падарат гӯш накарда, гапи моро гӯш намекунӣ, бефоида. Қатъи ӯ ту бед мегӯ, ва тут мегӯянд, ӯ бед мегӯянд, тут мегӯ, ӯ намефаҳманд чӣ гап. Ягон Номо че бародаром? Номи Абдумалик. Абдумалик бародарам, оид дар мавзӯи мо чӣ гуфтанд? Ин ки чӣ ба кулобию ғармира бо ба по хезондания? Ҳамин гапа мара дар фикр дохтим. Ман як одами 58 сола дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунам. Ман ира ҳамаша аниқ қози конкретно хита мегӯм ки барои чӣ моро хелик мегӯям, фаҳмидӣ? Ё вақтиш ман ҳамин мардуми ғарм қатъи мардуми ман худам решам кулобиҳое ки Душанбе дар калон шудагим, Душанбе дар зиндагӣ мекунам. Ҳамин мардуми ғарм вақт дар пеш давраи Союзда мардуми ғарм қатъи мардуми кулоб як маъракашона даже ягон тӯйшона бе якдигар намегузаронданд. Аз он ҷумла шодравон Одина Ҳошим вақте ки ҳофизӣ мекард дар ғарм, мардуми ғарм бе Одина Ҳошим ягон маъракашона намегузаронданд. Ан ҳамин вақте ки ҳамин хоино ҳамин кора сар карданд, ҳол мегӯянд ҷанга ки сар кард? Ҷанга мо шоҳиди зиндаем ки ҷанга ҳамин падарланаto ҳамиё дар майдон якум ки шишт, майдонбозӣ кӣ кард? Мардума кӣ гуфт ки аз хоби гарон хезем шаврӯз? Мардума ки ай кӯчаҳо дар мошино бор кард овард байни шаҳри Душанбе дар байрақҳо заги аз хоби гарон хезен, аз хоби гарон хезен. Кӣ ташкил кард ҳамира? Ира ӯ вақт дар ягон мардуми кулобам набуд, ягон мисол ай тарафи ҳамун давлати пешина ягон армиям набуд, ягон майдоншиниям набуд. Баъди якним моҳ баъд мардуми мисол ё бисёр айҳат гузаронданд, ана баъд мардуми кулоб аз чӣ сабаб омад? Баъд мо дар Душанбе будем, мо одамои таҷои кулоб будем. Баъд як меҳри хатлон пайдо шуд дар ҳамун даврае ки майдоншинӣ карданд дар Душанбе дар пушти секаи олӣ як хеле меҳри хатлон ташкил карданд ки камкам мардуми кулоба дар Душанбе вақт ғам доданд. Рости гап камкам якшон хеле омаданд муло нимчамуло шумо гуфта хеле хеле ғам доданд. Баъд як меҳри хатлон пайдо шуд дар онҷа раҳматӣ Исматша буд, мумкин бидон номша шинавидагӣ бошед, Нурулло Лоиқ буд, Нурулло Лоиқ буд, паҳлавони Муминободӣ вай буд, Ғаффор Сидой буд. Ғаффор Сидой вақт ҳеҷ кас набуд. Ғаффор Сидой вақт фақат як шофёри автобаза буд, ҳеҷ ки набуд. Ғаффор Сидой вақт шаб ҳамин бачаҳое ки кулоб будану гуфтанд ки мо ҳамин чи маслиҳат мешавад, бем байни якдигар маслиҳат кунем, ҷанг нашавад, ҳамин ҷанг нашавад, хунрезӣ нашавад. Миллат Исматша аз он ҷумла одаме ки якуме ки дар майдон байни майдон шиш гишнанишинӣ эълон кард, ин Исматша буд, ай кулоб, ай миллат кулоб буд ки гуфт ман агар ки ба шарте ки ҷанг шавад, майли ман қад тоҷике ҳастам, қад виҷдон дорам ки мара бикушен, исм бигзарен ё ит бикушен, исм бигзарен. Исматша қатъи Ғаффор Сидой гишнанишинӣ эълон карданд, баъд Гулрухсор Сафиев, ҳамин яъне се кас. Ана баъде ки мери Хатлон пайдо шид, як ҳафта, 2 ҳафта ки ҳамун таъмир пешравӣ кардам, то ки ҷанг нашава. Ин чиза ман шоҳиди зиндаам, 150% гарант метиҳам. Шавакӣ омадан ҳамин хоинои миллат дар пишти сека, дар ҳамун дураи ҳамун ҷое ки мери Хатлон буд, дур омадан. Тамоми бачаҳои Кӯлоба ӯша парондан, ӯша киштан, ӯяш ҳуй худ гирех рафт. Аз он ҷумла Исмача Ғафурзода ҳуй худ гирех рафт. Ҳамин баъде ки диданд ки ё ҳад гузарондан, ё ба ягон намуди сулҳ намешаванд, ё сулҳ кардан намешаванд, ин миллата бояд ки нобуд кунанд. Ё баъд мардуми Кӯлоб рафт. Баъд оно армияи чӣ мегӯянд, гуфтанд ки ҳозир Айхотин баромад ташкил карданд. Аммо муқобили ё баъд хесана ё то ҳамин дами ҳолате ки ё миллатчигӣ накарданд, маҳаллачигӣ накарданд, мардуми Кӯлоба ғам надоданд, азоб надоранд, мардуми Кӯлоб нахесавад. Баъд ва ё хесан майдон омадан, майдоннишинӣ кард, баъд майдон ташкил шид. Ана ҳамин вақте ки як савол метаҳанд ки чӣ кард ҳамин ҷанг, барои чӣ ҳам ё хесан, чӣ намерасид шумо? Дар магазин кило қанд 1 сум буд, чой буд, ор буд, қанд буд, ҳама чиз дар 100% буданд. Ҳозир мегӯянд ки мо мехезем, давлат месозем, чи мардума айгушнагию ташнагӣ бераҳа мекунем. Ӯ вақт чӣ намерасид ки ҳамин хесан майдоншинӣ кардан, мардума ба ҷанг ташкил кард. Баъд якум майдон да оружия пайдо шуд, соле ки ҳамун вақт майдоншинӣ, вақте ки якум оружия дар майдони ҳамун шайдон тақсим карданд. Ҳамин тақсимот мо ба чишми худам дидем ки омадан мардумат оружия автомат тақсим кунанд. Ки оли мардуми халқи Кӯлоб ин кора дарак ҳама дошт. Ин кор вообще бедарак намедонистанд ки ҳамин кор мешавад, намешавад. Ин мо шоҳиди ҳамон одамои, шоҳиди ҳамон одамое ҳастем ки ҳамин корҳо ҳамаш ба чишми худамон дидагем. Ҳамин ҳол мегӯянд ҷанг, вақт бугӯ ҳамин одаморо ки идибек бугӯшон ки якум дар майдон ки омад шишта, барои чӣ шиштем? Баъд шумо ки ҷанг ташкил намекунем, намехостем, барои чӣ омадед? Килои қанд 1 сум, ҳама магазино пули ор буд, пули қанд буд, гушнагӣ набуд, серию пули буд, барои чӣ кардем ҳамин корро? Вақте ки шумо ҷанг намехостем, барои чӣ кардем ҳамин корро? Шумо ҷанг, шумо мехостед исломӣ не, исломӣ намекардам ӯро. Баъд ҳамун баъд мегӯянд ки сабаби димиш ки мегӯянд ки барои чӣ масҷидҳоро маҳкам карданд, барои чӣ шир сарсач кунанд. То соли 2012 ҷаноби олӣ ҳамаша воля дод, сулҳ кард, омаданд. Фаҳмидӣ? Сулҳ кард, омаданд. Ин чизое ҳаста ки мо дар ҳамун зиндагимон ҳамаи аксар мо гузаштагиай. Дар як кӯчаи мо, кӯчаи ҳамун Душанбеда, дар як кӯча 3 масҷид шид. Фаҳмидӣ? Байни масҷид ҷанг ҷанҷол боз сар шид, боз шапошап ту воҳибӣ, ту вовчӣ ки ту мечи байни масҷид мулло, ин мулло имом ба мулло имом шапошап шуд, ҷанг ҷанҷол сар шид. Бо ҳамун воқеое ки соли 91 92 уже майда майда сар шуданд. Якум гуноҳе ки бо баъде ки ёра гум кардан ҳаминҷа. Баъд ҷаноби олӣ ҳама ҳақ ки мегӯяд ки муоргазда баъд алла метарсад. Баъд бо ҷаноби олӣ гуфт ки дар ҳар кӯча як масҷид, ду масҷид маҳкам кард. Ин сабаби основно гунаҳгорӣ ҳамун худшонанд. Хеле кардан ки масҷидро маҳкам кунанд. Баъд дуюм попытка ки бояд ки ҳамин ҷанга боз ҳамин. Сеюм попыткашон Идибек ма бифаҳм бугӯшон ки сеюм попыткашон буд ки бояд ки Ҳоҷи Ҳалим вооружать кардан. Ҳоҷи Ҳалим ҳукумат овард, бологузар кард, то муовини вазир, то генералш кард. Бирхи хоинора ки ба чӣ дараҷа ё хоинанд ки ё чишми дида надоранд миллата. Ба ин дараҷа овардани одама бо бихезид муқобили давлат, муқобили ҳукумат оружия тақсим кунию оружия биёю мардума пул битӣ маш. Ма дар кӯчаи Каратегинск, ма шоҳиди зинда, ма пишти кӯчаи Каратегинск дар майдон буд ки киш мақсад надоштам. Ҳоҷи Ҳалим қатъи финансировать карди Ҳоҷи Ҳалима ба по хезонаги бачаҳои кӯчаи Каратегинск ҳамаша пул додаги машқ карди барои переворот кардани ҳукумат. Якум кабирӣ кардаги мекунад, чанд миллион доллар расход кардаги. Фаҳмидӣ? Ин мо шоҳиди зиндаи медонем. Касеш гап мезанад, биё қатъи ма қушка қатъи ма гап зана. Ман шоҳиди зиндаи, ма ҳамсояи кӯчаи Каратегинским, фаҳмидӣ? Ҳамаша медонам. Дар кӯчаи Каратегинск ма спискаи Ҳоҷи Ҳалим, спискаи кабирие ки ҳар моҳе, ҳар ҳафтаи чанд суми одаморо медод. Фаҳмидӣ? Мекунам бародарое ки ҳамин бародар дар савол дорен, Савол бародаро ки савол надоред, микрофонотонро обязательно бикшед. Ман одами шоҳиди ҳамун даъвоем. Кадомаш савол дорад, саволам ҷавоб метавонам. Кадомаш ки савол дорад, ҳамин ҷавоб метавонам бароям да. Ё аймун вақт маҳаллагачигарӣ карданд, мардуми Кулоб қати мардуми Ғарм душман карданд. Ҳамди, эгоне мардуми Ғарм бе мардуми Кулоб маъракаш намегузашт. Мо шоҳиди зиндаем. Баъд тамоми маърака мардуми Ғарм набудем, бе мо намегузашт мардуми Ғарм маъракаш. Ҳамиё карданд. Имрӯз ҳам панҷам Кулоб ҳуй мекунӣ? Ҳуяй, ҳама ҳуяй. Кулоб ҳуяй? Бале, бале. Ана гуфтам, бо диққат гӯш кун, гуфтам ҳамиҷаша гӯш накардӣ, бировардем. Бахшиш бародар, савол дошта бошем бародарам барамад. Ана аввалаш ки ассалому алайкум ба ҳамаи нами ки коми гӯш мекунам ора. Ва алайкум ассалом. Сеюмаш ки Идибегу Парвардигор баракат биёвӣ. Парвардигор баракат биёвӣ. Ӯ падару модаре ки тура ба воя расондай, Худованд ҳеҷ вақт ин дунё ва ӯ дунёда хортон накунад. Ана ҷӯраи ҷони мо боши, беҳтарин иқдома гирифтай, иқдоми беҳтарини беҳтарина. Ӯ меҳнате ки ӯ дарахте ки мо шинондем, имрӯз мевао шумоем. Мо калонсоле, мо камтар мо састаране гуфту шуштагием. Лекин раҳмат ба падарат. Худододӣ ин хоинои наълатиро ба гӯшшон ҳамин гап бираса ки ба гӯшшон ба ин гапи ман бираса ки ин хоинора ҳақа ту президента не хеши не табориши, як ватандӯсти ту. Ва медонам одам гап мезана бо ақлмон дар ҷо расидагиай. Ту як ватандӯсти беғаразӣ. Нигоҳ кун, меваи пайдо шудае ки мехезад ҷонибдорӣ ҳукумати и сарзамин и сарвари моро буда. И хости худшай, хости Парвардигора худшай. И беэмоно, и беэмонора мо як қиссаҳай, ҳама ҳама гӯшкуное ки ҳозир гӯш кестан мора, и қиссара ҳамаш медонад. И қиссаи хелиай ҷангалвон ва мор. Ёра илави ман, илави ман шахсан ба худам дар даруни алов сӯхтеса, ай даруни алов гирифтамиш бо поба мегазад. Лекин ино мо ёра ба Худо биспорем. Идибекҷон, ман ҳамчун як калонтари ту, як акад ворӣ, як бародар ворӣ, як гапат мегӯм, ҳамин гапи мара ман бисёр гап намезанам. Дар қасби даван мега як қамчин басай. Чӣ дар кораи дигар қамчин кунем? Як гапат мегӯм, ҳама вақт мустаҳкам бош, Худованд беиқболат накунад, ҳама вақт буро бош. Мо солмона рафта бошем, иншолло дар баратем, иншолло ба амри Худо. Ҳама вақт хеле гапи ҳавоӣ нестаи, гапи истени, гапи ки дил меброя, на тари меброя. Ҳама вақт бо ёди Худо бош. Яки як камбудита мегӯм, қабул кунӣ агар. Бугӯ. Ҳеҷ вақт даиҷа ақората айданат буброр, гӯ ақорат накун, тамом. Хай ахелишта маҷбур мешавӣ. О, бам хид бам тари, бам раги хидат, оли бо хай шумо ёшед. Бам абу хел ало, лекин хай ба сабр бо. Сабра пеша кар. Сабр. Сабр, сабр меваи беҳтарини беҳтарина беҳтарини сабрай. Иншаллоҳ. Худованд нигаҳбонат боша. Бозам мегӯм ки матра гуфтам, бо диққат гӯш кун ҳамиҷаша. Бозам раҳмат ба ӯ падару модаре ки тура ба воя расондай, итарие гуфта. Панот ба Худо, ҷумла дар ин бародарое ки қатибо ҳамсӯҳбатанд, ҳамашонда тани сиҳат, дили беғам, ҳама вақт ман хоҳонам. Ин охиро гапи ма, панотон ба Худо, иттифоқ бошед. Ҳазор раҳмат. Бисёр миннатдор. Ҳамин овози кия ҳамин қадар овози шум омадесай? Муҳоҷир, салому алайкум. Алло, мана савол надошта бошад, тамом, гап надорам. Нестай бародарам. Ҳазор раҳмат, хуш омадӣ бародар. Ҳами ҳамун мегӯм ки агар ё инсон мешаванд, одам мешаванд, дар ҳамун вақт, ҳамун вақт мардум ақаллан як гишнанишинӣ эълон мекард ки ҷанг нашавад, гуфта байни майдон намешишт. Ҳамин мулло, ҳамое ки вақт мулло будан, мисол исломӣ мехостанд, ақаллан як агар гишнанишинӣ мекард, мо имрӯз мегуфтем ки ақаллан дар ҳамун мардум намехост ҷанга. Лекин ё ҳатман ё ҷанг ҳамо сар кардагиан. Саломат бош бародар. Худованд нигаҳбонтон бошад. Салом. Ҳазор раҳмат. Хоб, Амир, салом алейкум. Ва алейкум салом. Бале, бародарам. Соза кайдбе? Раҳмат, бародар. Нашо ҷанги шаҳрвандӣ гап занӣ. Барои чӣ кулобӣ ҷанги шаҳрвандӣ, яъне агар маълумот боша, майш, лекин ки агар ки набоша, барои чӣ ҳам ино кулобиву ғармӣ карда мардума бо мисли пештара кардисиянд? Мисли пештара дига ягон вақт намешавад, брат. Иншалло. Не, бибинем ки бародарам, нигоҳ кунед ҳамин наворора бо дубора, мисол ина, мисол хайна ман Нурира овардам, не ки ина нигоҳ кун, мисол бародаро агар ки мисол надида бошанд, бояд бор дига бибинанд, одам бисёр шид. Хоб, ина 2155 каса. Бибинем ки гӯш кунед чӣ мега ира, и бадбахт. Ҳамин як чиз шунавидагим, мегумтон просто қартон накунам, мо мардакем шумо, мо ҳамаи бародарои Рашт, ҳамаи бародарои Ғарма дар назар надорем. Ҳамун 30, 35 то 40 ҳиссаи ҳамун мардум вақте ки ҳамин ғарибӣ меянд тарафҳои Россия, занашона мегуфтиям ки то мо омадана хаям як одама биёв кам-кам дам. Бибинед чӣ мега, яъне ки бо ака мардуми ғарма бо ҳама хел сарша вайрон карда, яко номша бо дига чӣ гуфта дар оҷа мондиян, партофтиян, как будто кира кадом бародаре бо клубӣ гап зада. Ака бо мешид ки ҳозир бо иқболбӣ мебуромад, агар ин чиза мо барвақттар дастрас кардем, бо иқболбӣ бубуроя, бо мақсад бародарои ҳамо мисол ғарма камтарак сарша вай кинамо, бо бо ба по бихезанд. Мақсад чун ҳамин ҷанга, дига ягон чиз дига нест. Номи ин Ҷамшед, Шарифу Ҷамшед, ки аъзои гурӯҳи 24 буд, ҳозир аъзои мешно. Ҳамин масъалае ки ҳам бародарро дар кулоб кушан, хада чӣ мегӯ, чӣ позитсия дорӣ? Кира куштан? Коргарои мақомот, коргарои мақомот. Ай чиз маълумот надорум, бародарум, тамоман. Барои чӣ куштан шав? Ҳамо делаш бурдан, вай оли делаш дастур норафта зан куштанаш ку, мор чида бурданаш ку. Дум лисара маҳкам кардану баъд? А? Дум лисара маҳкам кардан баъд? Не, барои чӣ мақсад ҳамун тарбияи падару модари ҳамунра чӯра равам, падару модари ҳамунра нишон бидиҳанд, ранги мухолифо, ранги дигар дигао, ки фарзанди тира бовар кардан дар государство мондан посбон чишми давлат, чӣ ба ки хато мекунад, чӣ ба давлат ҳам мисол дар чашми дигаро ваҳшиёна нишон метаҳад. Падартараман, шумо чанд фарзандед дар оилатон? Мо хай бачаҳо бигирем, се фарзанди. Се фарзандтон ҳамин ягон бор дар ҳаётон дар падартон дурӯғ гуфтагӣ нестен, ё ин ки мақсад ягон коре кардагӣ нестен, ки падартон хабардор нашуда бошад? Кагиам бисёр нарушение каги. Ана бибин, бибин, да нарушение кардагиен. Яке аз ҳамун фарзандо ҳамун одамоянд, ки яъне ҳамун мисол начальник ҳамун отдел бигем, начальник милиса бигем, мисол касе бигем, яъне фарзанди ҳамун ҳисоб мешавад. Яке аз ҳамун фарзандо ҳамун одамее ки яъне мақсад ҳамин корро анҷом додагиай. Бибин ки яъне ки агар ки мисол агар шумо ҳамуро дар назар дошта бошед, ҳамун ду милиса маҳкам шид, ҳамуро дар назар дорӣ худат? Бале, бале, хай бисёр адад ё бисёр як шахс. Номи чиай? Амир. Қасам худум, Амирай? Хак ҳозираш Амира, гап зан бигир. Охи гӯш кун, ман чӣ хел гап задан бигирам? Майлиш, ман гап мезанам, гӯш кун. Охи ном асос, ягон асос вай ном не, ном гӯш кун мара. И барои ман важный ай. И барои ман чанд қадаре бигӯям, қадар ман бидонам қатъи ки чӣ гап задаистам. Шумо ҳамун яъне тарафдорӣ аз ҳамун ози Ҳусейн Ашуров гуфтӣ, тарафдорӣ аз ҳамун агар бикунӣ, бибинед ки онҳоро то чеҳрата нишон надиҳӣ, то чеҳрата нишон надиҳӣ, қатъи гап намезанад. Агар не бигӯй, ман доказать мекунам та. Не, хай во узр доранд, узри вора бифаҳм охи. Узри чӣ доранд во? Во мақсад чеҳрашон нишон медиҳанд, дар ҳахтаи падару модарашон мераванд, дар навор мегиранд, дар гирякунӣ медуроранд, дар ита медуроранд, дар зулмкунӣ медуроранд, да. Охи ҳозир гӯш кун мара, ту матра чеҳрата нагуфтаистам, матра номта гуфтаистам. Не, фаҳмидам, мақсад Ҳусейн Ашуров гуфтаиста ки чеҳра. Гӯш кун, майли, хоб, гапи ту, гӯш кун. Ҳамоно ҷиноят кардан, яъне мақсад назди қонун ҷавоб гуфтаистиянд? Ӯ ай бигем ай саташ яташ кайса чӯ да Хуҷанд навор кан, амора скрит кан, амора ба ҷиноят ҷиноят чӯ чӣ накардан. Эй, ҳам духтарака қариб таҷовуз кунанд. Гӯш кун мара, боб ту буромадӣ ҳамиҷа. Кия? Ну, та бигирам да ҳамиҷа. Ҳа? Мара мегӯ. О, тура гуфтесам. Бугӯ хинома. Ту ҳамун қатъи Ҳусайн Ашуров дар связ будӣ ҳамуи охирӣ. Ту чо мекунӣ ту мада гап мезанӣ? Ба номи Аллоҳ нами халқам гап ки ман қатъи Ҳусайн Ашур як калима гап зада бошам. Дурӯғра занаш се талоқ ягон бор хаши гап задагӣ нестӣ? Не, қатъи Ҳусайн Ашур гап задагӣ нестам. Қатъи Ҳусайн Ашур қатъи ягон ҳамун мухолифе ки ай 24 қашу гап задагӣ нестам. Қатъи Иқболбӣ гап задагӣ? Қатъи Иқболбӣ ягон я минут я минутам гап задагӣ нестам. Хоб. Номуд ҳар сари ҳарфат се қатъи ай? Э, ба номи Аллоҳ сеам қатъи нест. Си нома чикор менӣ? Ҳамин ҳаққа бубрем охи. Мада ин чиз важный ай. Номара гӯш кун. Агар ҳамун Иқболбид, ҳамун Иқболбид барои чеҳрара нишон надода гумуд мекунад. Барои ҳамин ном муҳим ай ки ман бидонам қатъи ки гап зестам. Гӯш кун. Яъне ҳамун милиса ҷиноят кард, ҷиноят карда. Хорошо. Яъне назди қонун ҷавоб гуфтесай. Оё ин саго иқа ҷиноят кардесиянд? Дар назди кӣ ҷавоб мегӯянд? Дар назди кӣ? Бигзор касе қонун ҳамин қонунро мешканад, бигзор ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Мо тарафдори қонунем. Хоб. Ҳам дунявиш, ҳам равиш. Ҳозир, ҳозир ҳамин худат ҳамин боло биромадӣ, ҳадафи худат чие? Мақсади худат чие ки мисол ман як саволе додӣ ки ҳадафи ман ҳамин ки дар ҳамин Тоҷикистоне ки мо зиндагӣ менем, масалан ман мисол ҷиноят менам, бояд ки тибқи қонун ман бояд тибқи қонун ман ҷазо бидиҳам, не ки ай қонун берун ҷумла ҷазо бидиҳам. Хоб, ай қонун берун чиро дар назар дорӣ? Ай қонун берун мақсад мара меқапанд, ҳоли дилам суд норафта мара мезананд, ҷабр менанд, мега ки сум бите мега. Бояд ки ман дар суд бирам, тибқи қонун ман бирам дар суд, суд мана решение ма бибурора, бирам дар давлат ҷарима ма бисупорам, озод шавам. Не ки ман бирам бемилисаи ҳарумхӯра битим, ӯ бирава дар столовая ё ки дар ягон ҷо кайф набарда, давлати мо баъд чӣ хел хича мегирад? Бибин, гӯш кун, ҳозир ман тура як савол додум, ҳозир ман тура як савол додум ки ман тура гуфтум ки ҳамин дар ҳамин оилатон беошибка мешавад, мақсад бекамбудӣ мешавад, гуфтӣ ки не. Охе бача, и як та бошад, як та бошад, ду та бошад. Хоб, дуюмаш ки ай? Не, ай бисёран уҷа вообще гузарондасан. Ина даҳани бозор бура. Гӯш кун, гапи зиёдтӣ гап наза, гӯш кун мара. Ту саволи мана ҷавоб де. Ту як таша гуфтӣ ки яъне назди қонун ҷавоб гуфтесиянд. Дуюмша дар Хуҷанд, Хуҷанд ашид, Хуҷанда гиҷода навор гирифтан духтарака қариб таҷовуз кунанд, чо ба ҷавобгарӣ кашида намешавад? Вақте чишми давлат ра мондан, тура бояд боварӣ кунад давлат, тура бояд одамо боварӣ кунад. Далел дорӣ, далел? Барои чӣ далел? То что таҷовуз кардани будиям? Ай духтари ноболиғ аст, духтар худаш подтверждать кайса. Охи ва биромад гуфта ку не дурӯғай. Хай вақте ки ҷид давидш кан ба конечно мегӯяд дурӯғай, ҳамун журналист рафт, ҳамун духтар гапша гуфт. Бибин, нигоҳ кун. Ҳозир, ҳозир. Ҳамин масъалае ки худат гап задӣ, ман як гап занам, дар як гап мерам, ман як гапам намебурам. Нигоҳ ки якум, дуюмаш. Ҳамин дар гапе ки гап мезанӣ беасосай, бедалелай. Ҳамуро оташа бурдиян, мақсад маҳкам карда будиян, яъне оташам дар яъне мақсад кормандои ҳифзи ҳуқуқ доранд ки бизананд. Бибин, ман тура як савол медиҳам. Не, задан да ҳақ надорам, бояд ки айму раиси маҳалла фаррух наво ки дигар дигарша фаррух на, дар ҳаму ҷиноят бояд дастгириш кунанд. Хуб, ман тарафдори задани дар камера нишон дод чикор кардиян ё? Хай фаҳмон, пускай ӯ дар ҷиноятш ҷавоб диҳад, милисарам дар ҷиноятш ҷавоб диҳад. Ту гӯш кун мара, ту саволи мана ҷавоб бите, майлаш, гапи ту, ту дар саволи ҳамино милисара задан ё не ҳамон одаме ки нишон дода буданд? Пускай агар ман гуфтаестам, пускай агар милисара зада бошам, пускай ҷавоб диҳанд дар назди накардагӣ бошад, чӣ хел ҷавоб бита, агар накарда бошад? Кӣ накарда бошад? Агар ҳамун милиса, яъне ҳамун мегӯӣ ки таҷовуз кардани будан мегӯӣ ё таҷовуз кардан мегӯӣ? Кардан не, кардан не, кардани будан. Хуб, Карданӣ буданд, карданӣ буданд. Чӣ ба ҳамон мақсад дар мақомотҳои болои шикоят накардану милисаро хесан заданд? Барои чӣ? Хай да эмоцияво держать накан, пускай дар назди қонун ҷавоб битиҳанд, мегӯм. Пускай дар назди қонун ҷавоб битиҳанд. Не ки милисарам дар назди қонун ҷавоб битиҳад, барое ки давлата ваҳшиёна нишон додааст дар чишми мардум. Вақте ки ай налоги мардум мехӯрӣ, ту чӣ хел туф менӣ дар налоги мардум? Дар намакдони мардум чӣ хел туф менӣ? Кадом налог? Налог чия дар назар дорӣ? Ҳамин милисҳо ай налоги мардум маош мегиранд охи. Хоб, буҷаи Тоҷикистон чанд сумае ки налог ваёи милиса вай милиса вай? Ман намедонам чанд сум, вообще интересовать намедонам. Таваллуд чандай? Ҳа? Таваллуд чандай? Таваллудам 90. Хоб, чанд 35 сола. Ту дар намедонӣ чанд сумай налог мардум пул мегира, яъне милиса пул мегираву ту хабар надорӣ ки дар уҷа чӣ гапае буромада фитна андохтеси, ҳами хел? Э, бародар, ман фитна наандох, фитна ман мегӯм бигзор ҳамон одамое ки мара гӯш кун, ина чӣ хел як савол метавам. Ҳозир як ҷода ман мебурам мегӯм ки ман як каса куштам, дар як ҷои дига мебурам мегӯм ки не, накуштам. Ҳамин гапи мара чӣ? Э, бача, фаҳмидам, навор аю ҷаидбеки ҷон, агар даҳан мебуд, усни мебуд, усни хати мо чӣ кар наметонем. Бибин, гӯш кун, ман ҳамин маълумот, ҳамин маълумоти гуфтаи саҳӣ, ман ҳамин қаша дидагиам ки ҳамин мақсад дамон дар Фейсбук дидам, дар ягон ҷои дига не, дар Фейсбук дидам ки наворро дидам ки ҳамун духтар, яъне ки мақсад ҳамин гапуш бар дурӯғ ай. Ҳамин қачира ман дидам. Яъне ки бибин ки вақте ки ман чизе ки худам дидам, ҳамун чиза дар ту расондаесам, чизе ки хондум, дидам, ҳамун чиза расондаесам. Худат ҳамин, яъне ки як ҳолате ки ду гап шудаеса, чӣ хел бовар мекунӣ дар ҳамун? Якум версияш ҳамин буд ки милиса ба ҷиноят даст дошт. Вақте ки давид кан, ҳамун оилаи камбағала, баъд вай даъвошу гаштанд, версияро алиш карданд. Ту чӣ далел дорӣ ки яъне ки мақсад ки ҳамира версияро алиш кардану дигари дигар? Дорӣ далел? Версияро ҳамунҷа гуфт ки ҳамунҷа як разговор буд ки пускай ҳамун духтарак ай сар интервю кия, ай ҳамун даъвош бигарда. Далел дорӣ ту? Ҳамунҷа мо тамошо кардам, акоз мо дар дабарам надарум далел. Мо хеле мара гӯш кун, ман ранги худа тамошо мекунам, ман ранги худа тамошо мекунам, ман дар ӯ дурун нестам. Ягон чӣ шикоят дорӣ, яъне ки бояд ман чӣ кор кунам озар ҳаминҷо? Ман ҳозир даъвом ҳамияе ки бояд ки мо милисаро ҳурмат менем ҳамчун чишми давлат дар любой ҷо. Лекин милиса пускай худшам уважать кунад охи, бояд ки ай ҳамун қонун чизе ки ваколат кард, ҳамун хати каштагӣ худаш набурояд. Хоб, бале. Вақте ки ай хати каштагӣ худаш мебурояд, вақте ки як милисаю як коргари давлатияю ҳар касе ки набошад ҷиноят мекунад, агар ки шикоят кунен, новобаста ки шумо ҳар касе ки набошад шикоят мекунед, агар чораҷӯӣ накардан, шумо метавонед мақомоти болоиро барин шикоят кунед. Охе бача, ҳамин худаш дигар чӣ ҷой шикоят шавад? Ҳамин вақте ки уҷа ошкор шид, ҳамин публичный шид, бояд ки мақомот чораҷӯӣ кунад ку. Э бача, ту фаҳмидесай ман чӣ гуфтесам? Вақте ки ҳамон одам, ту бовар дорӣ ки ҳамун ваёи боло дар шикоят карда боша ё не? Дигар шикоят дар кор нест. Вақте ки ҳамун духтарак гуфт ки мара ҳамхелӣ кардам, вақте ки навор дид, бояд милисорам публично файрод кунад. Гӯш кун, вақте ки дар як ҷо бигарда бига ки бале таҷовуз кардан, дар як ҷо бига не накардан, чӣ хел ҳамира ту тасаввур мекунӣ, қабул мекунӣ? Ман намедонам ки дигар чораҷӯӣ кунад. Вақте ки агар ту мегӯӣ давид кардан, хорошо, агар мақсад яъне вая маҷбур карда бошанд, наметавонад бирав мақомотҳои маҷбур болоида шикоят кунад. Вая давид кардам ки тай даъвот бигар ки ҳамин бесавод як коре мекунӣ ки бояд ман ба як ҷое бирам ки нигоҳ кун, ту саволи мара ҷавоб диҳӣ. Вақте ки маҷбур, агар маҷбурш карда бошанд, наметавонад мақомотҳои болои бирава шикоят кунад. Мақомот ӯ ҳифзи ҳуқуқ аз шад кайсас охи, ҷабрдидара не. Охи ту э одам, вақте ки агар мақомотҳои болоида шикоят кунад, ик маънеро надорад ки ӯ агар ҳар касе ки бошад, барои чӣ на бачаи кулобира гуфтӣ бурдан маҳкамшон кардан, ира не? Савол барои чӣ? Бародари хелиёро бисёр куштагиян, ҳеҷ кас ҷавобгар шудагӣ нест дар ҳамин чиз. Далел биёр эй одам, доказать биёр, гапи ҳавоӣ гап. Далел дар ҳамин ютуб, дар ҳамин ютуб навор бисёра яка, бисёра. Мо тарафдори ту чизе ки худат дидаӣ, ҳамсоятай, акатай, додартай, хоҳартай, духтартай боша, ҳамро доказать биёр. Ман ҳам ҳамин шаҳрвандои Тоҷикистон, ҳамчун бародарам фаҳмидӣ, касеш дар пош як хор бизанаку, гӯё ки дар пои ман хор зада. Гӯш кун, гӯш кун, майлаш, гӯш кун. Хоб, ина яъне дар пои ё хор зада бошад, дар пои там хор зада. Ҳамин гапи тара айнан, гӯш кун, ҳамин гапи тара айнан Ҷамшедам мега, ки ҳамаи шумо бародарои моин мега. Ҷамшедам ҳамин гапа мега. Не ки дар асл бибин, ки занои ғарма, яъне бародарои ғарма чӣ хел тӯҳмат кардисай. Фаҳмидӣ? Хай, ӯ беадабӣ кард, бигзор рӯзаш меяд, ҷавоб саволша метаву. Гӯш кун, гӯш кун, ранги хеле шайтониё дигар намегзарад иҷа. Ту савол, ҳамин мавзӯъ аст, ҳамин савола ҷавоб бите, ки барои чӣ имрӯз ҷавонора, яъне ба тарафи худшон ширин гуфта мекашанд, ҷавонора пушти панҷара бурда шинондесиянд, ягон бор ягон ҷавона ягон кӯмаки моливу мақсад ягон ҷисмониву ягон чӣ накарданд? Барои чӣ? Мақсад, сабабаш ман дар ҳамин мебинам, ки ака ваё ёрдам кар наметавонанд. Сабабе ки ҷавонора ваё ҷалб менанд ба сӯи худшо, ай ҳамин ки милисҳо худшона ваҳшиёна нишон метиҳанд, рафторҳои ваҳшиёна мекунанд, ваё дилшо хунук мешавад. Ваҳшӣ ҳамон одаме, ки тра ба дунё овардагиай, хит кади кияй. Гӯш ки мара, ма тра гуфтесам. Таъсир нагзаред бе. Охи, гӯш ки, то чӣ гуфтесаи? Гӯш кун мара. Ма гуфтесам, касе ки худша ваҳшиёна нишон метаҳад. Охи, гӯш кун, ту мара нигоҳ кун. Одаме ки ай таи фукшон, ай Аврупо гирифтан бурдан, ай дастшон чӣ омад? Ха, чӣ биёяд дасти во? Ягон ҳукумат нестанд, воқшу ел ели. Ҳукумат нестанд. Охи, гӯш ку, ҳукумат нестанд, барои чӣ кӯдакҳоро, ҷавонҳоро ба ҷиноят даъват мекунанд? Барои чӣ? Мо гуфтаистам, ку касе ки ҷиноят на, пускай ҷавоб битиҳад назди давлат. Бибин. Пускай давлат дастави чина ҷавоб битиҳад. Охи, я савол, я савол. Қати Иқболбӣ гуфтӣ, гап задӣ. Чӣ гап задӣ қати Иқболбӣ? Метавонӣ гап зада? Хая, ки неми як гапи оддӣ буд. Ма гуфтам, ки неми мақсад чӣ ба ки мақсад ами Дибек мега, ки ови чашми модароро мерезоне. Мақсад, барои ами ови чашми модаро ман гап мезанам. Ай тарафи мақсад ами касе ки ҳам ту гурӯҳҳо меравада, а барои чӣ бародаре ки дар Кӯлоб куштанаш, кӯдак дора, мисол, оча дора, зан дора, барои ӯ як бур сухан намекунад? Яъне ки ови дидаи як модар, ду модар дар чашму тофту, садҳо модаро ай пушти очаланати Иқболбӣ, Аллоҳ гури очаш дар бигира, ай пушти и пушти панҷара рафтан, ови чашмои ёро резонданд, кӯдакошона сағира монданд, падарошона тоқа монданд, модарошона тоқа монданд. Дар чашми шумо натофи чизами хел? Дар чашма тофта, конечно, дар чашма тофтааст, ҳамаи модаро дар чашма тофтааст. Дар ҷавоб чӣ гуфт? Дар ҷавоб чӣ гуфт? Гуфт, мақсад худаш ҳам бубидро, ҳамун передачаи худаш ҳамин савола бите. Хоб, бибин, ту чиба надурумадӣ, нагуфтӣ, ки гӯш ки, ира Идибек ови чашми модарои ора нарезондай, ки Идибек кабубиро и савола битӣ? Бояд и ҷавоба Иқболбӣ бояд медод актида. Мақсад, ту намояндаи ҳукумат ёди, ту гап зайсай, как гуфта намояндаи ҳукумат. Бес, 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 ман намояндаи чиям? Намояндаи ҳукумат. Ҳукумат, ту ҳамин Тоҷикистон тарафдорӣ дорӣ, бояд ки ҳарди тарафа ҷиноятша бигӯ, ҳарди тараф бояд ислоҳ шаванд. Бес, ямин гӯш кун, ямин гӯш кун. Миллати чия тира? Тоҷик. Бояд куҷоро ту ҳимоя кунӣ? Тоҷикистон. Агар як душман тарафи Тоҷикистон санг партоя, бояд чӣ кор кунӣ? Защищать кунам бояд. Ман чӣ кор кардастам? Охи, ҳар кулобира киштан, баъд чӣ ба намегӯягани, гап намезанӣ? Эй, охи, бесавод, ман чизе ки медонам, гап мезанам. Ман чизе ки намедонам, чӣ хел гап мезанам? Охи, чӣ хел намедонӣ? Ман одами гуфти гапҳо ҳами ивега уега интернет медонам, ҳама чира медонам. Мара гӯш кун, ту уже гӯш кун мара, уже слишком баъд барномара товдеси. Гӯш кун мара, кулобира киштанд, бурдак ҷаяни мақсад ду одама бурдан, маҳкам кардан, яъне ба қонун ҷавобгӯӣ кардесиян, тибқи қонунгузорӣ. Хоб. Дигар куҷо гап мезанӣ? Дигар ин масъаларо метавонӣ. Ина я мардаки дигаша нав киштан, ин мардаки дигаша нав киштан, чор кӯдак дошт, чанд кӯдак дошт, чӣ ба ира ягон кас? Я мардаки дигаша ай мачид нишон мета, меқапанаш. Кира охи, кира? Номаш чиай? Номаш ҳакма фаромӯш кардам, чанд қа, я ҳафта шид, 2 ҳафта шид. Ма я ҳафта, 2 ҳафта шида боша, фаромӯш карда боша. Коре ки яксола, 2 сола, 3 солара, яъне ки чизе ки дидагиам медонам. Гӯш кун, як чиз мемонад, камтара гӯш кун. Дар кӯча баромада наметавонед. Мегзарам, нахоҳед ки бихези барои даоҷа, чун чӣ корҳои бад ки мери, боз сиём бошам. Оча ма ҳамиҷа дам науча, бе ташвиш. Ман хеле корро бас кунам, ина даст кашидам. Ина хотирим ҷамъ. Яъне ови дидаи нами модар, тасаввур кун, ки модари худ не, ки иншаалло рӯзеш мешавад, ки ами овози худат як каси дига мешиноса, яъне мебаранд, озод мегӯянд, ки фалон фалон одамай тарафдорӣ аз ҳамон Иқболбӣ кунӣ. Гӯш кун мара, як чизат. Ман гуфтаистам, ки Иқболбӣ ами касе ки ҷиноят бина, безорам. Мара гӯш кун, мара гӯш кун, сабр кун. Ту тасаввур кун, ки дар ҷои нами модар, модари худай хута чӣ хел тасаввур мекунӣ? Чӣ хел тасаввур мекунӣ? Ман тра гуфтаистам, агар акай ма ҷиноят куна, бар маҳкамаш кун тибқи қонун. Хоб, гӯш кун, тибқи қонун ҳамиё корҳои хуб кардесиян? Ҳами гурӯҳи 24, ҳизби Наҳзати Исломӣ, Иқболбӣ Очаланат кори хуб кардесиян тибқи қонун? Тибқи қонун набошам, ман дастгиришон намекунам. А то дастгиришон кардесӣ? Не, ама касе ки тибқи қонун ма дастгириш менам. Гӯш кун мара, ҳозир ҳамиё кори хуб кардесиян, ҳами паданалато? Ман гуфтаистам, ки агар, гуфтаистам, акай Идибек, тибқи қонун боша ҳами кори ҳамиё, дастгирӣ мекунем, не ки тибқи қонун набоша, дастгирӣ намекунам. Ман разбирать намекунам, ки тибқи қонун ҳаст ё ки нест, юрист нестам. Ох, ту разбирать накунӣ, охи қавр астағфирулло, куҷо мебуроӣ? Агар ту агар разбирать накунӣ, охи ту разбирать накунӣ, куҷо мебуроӣ ту? Намедонам, охи ядам кунта дар тарафи 24 мекаши, ядам дар назар, ядам дар дама. Ту чӣ кор, чӣ гуфти, сай? Ту девонаи? Ту бояд ту дидаси, ту кур нестӣ, ту хитай хеле нобино, ту мана ранги оно фикр накун. Ман медонам, дар куҷо чӣ гуфтестам. Ту худат медонӣ, чӣ гуфтестаӣ. Ҳам и тарафда хита кашондеси, ҳам у тарафда, ҳам и тарафда. Ту медонӣ худат. Болот мебурам, ҷавоб те, хушрӯ. Эй русиё, ман тарафдорои ҳамвора боло кунам, ҳам тарафдорои ҳамво хат мехоҳам гап занам. Тарафдорои ҳамво биёем, тағоира боло кунем, суҳбат кунем. Қатиш ягон бор хаш суҳбат накунем. Салому алайкум, бародар тағои, салому алайкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бегҷон. Алайкум салом. Ҳазор бахшиш, бародарам, ҳазор бахшиш. Гӯш кар, мавзӯи ту барои чӣ гап занам? Хуб, барои чӣ, барои чӣ ҳамино, барои чӣ махсус кулобию ғармира мақсад, яъне сахт гирифтесиян мисли пештара, ва бо ҳозир мардуми Хуҷандам, вилояти Суғдам дар и байн, яъне ки мақсад як шӯриш даовардесиян, барои чӣ? Ма аввал, Идибекҷон, хуш наки дигар касе, ки ма одами пир, ма агар ягон ҷанҷол кунанд, ма уже дигар гап мамгум мекунам, метавонам гап задам. Ма аввал дар бораи ҷавоно якам тара гап занам, баъд барои ё гап занам, мешавад? Бале, 100%. Ана, гӯш кунед, ки ҷавонои моро, барои ҷавоно гап мезанам. Э бародарони муъмини мусулмони ман, барои чӣ шумо ба роҳи нодуруст меравед? Ҳамира бугӯ. Агар шуморо буфора роҳи дуруст, мо ҳозир роҳи дурустро ба шумо мефаҳмонам. Гӯш кунем, бародарони ман, ай Тоҷикистон нанолем шумо. Ана ҳозир мегӯям, ки агар мо муъмину мусулмон бошем, Худованд моро чӣ фармондааст, барои мо чӣ фарз кардааст? Гӯш кунем, бародаро, хушрӯ гӯш кунем. Барои мо панҷ чизро фарз кардааст Парвардигори мо. Аввал калимаи шаҳодат гуфтанд, ки мо мусулмон шавем. Дуюм, панҷ вақт намозро бояд мо бигзорем. Сеюм, рӯзаи моҳи шарифа бигирем. Чаҳорум, закоти молмона битем. Панҷум, хонаи Каъба, тавофи хонаи Худоро карданмон. Ана мо мусулмон мешавем. Агар ки мусулмониро ки бифаҳмед, шумо мусулмон мегӯед, худона мусулмон мегиранд, ин паданалато худшона мусулмон мегиранд, ҷавононро ба сӯи мусулмонӣ мебаранд. Мусулмонӣ ҷураҷон, бо Худованд панҷ чизи дигарро гуфтагӣ барои мо, ки аввало Парвардигорро бояд мо дӯст бидорем, дуюм, пайғамбари ӯро мо дӯст бидорем, сеюм, падару модарро бояд мо дӯст бидорем, чаҳорум, ватанмонро бояд мо дӯст бидорем, панҷум, бояд мо подшоҳмонро дӯст бидорем. Агар ки мо иёра накунем, мо эмон надорем, барое ки ватандорӣ ай гӯшаи эмон аст. Ҳар касе ки гӯш мекунад, эмон дошта бошад, бояд ватанша дӯст бидорад, бояд шоҳша дӯст бидорад, ҳамаро дӯст бидорад. Инора ки накардем, мо мусулмон нестем. Чӣ ба ки падару модароро гапша гӯш намекунанд, падару модароро хафа мекунанд, падару модароро хуни ҷигар мекунанд ино. Гуфтааст ки шоир ки фарзанди нек боғи падар, фарзанди бад доғи падар. Шумо бародаро гӯш кунем, фарзанди бад нашавем, фарзанди нек шавем барои падару модартон. Эй бародарои мусулмон. Ана Дибекҷон, ака ай соли чӣ гап занам? Ҳамин Нуриро бинем ки яъне ки мақсад аз Саид Абдуллои Нурӣ ки яъне мақсад роҳбари ҳизби Наҳзати Ислом ки мебирояд, яъне ки мақсад ҳозир ҳамаш гуноҳ дар сари фронти халқӣ задаистиянд, яъне ноҷавонмардона рафтор кардаистиянд. Ва бибинем ки дар иҷа яъне ки Нурӣ худаш яъне ҷавонои мақсад ғармира мақсад гуфтаисае ки тире ки шумо мезанед дар ҳамин синаи кулобӣ меро мезанад, яъне ки ба гуфти худаш ҷиҳо даъва дорад. Ман ёро ҳамаша медонам, ман ёро ҳамаша ба чишмам дидам, ман ёро ҳамаша дар ҳамун ҷо будам. Ман гудак нестам, ман ёш нестам, ман ёро дидам. Вақте ки ӯ хостанд ки давлата бигиранд аввал, президента почои моро сарнагун хостанд. Набиева аз сари давлат истифо битефтанд. Барои истифо додани Набиев як бор ҷанг карданд, натонистанд. Бояд ин бор бо рафтанд, ҷанг карданд, майдон ташкил карданд. Диданд ки зуршон намерасад, Кулоб рафтанд ҷура. Кулобиёро ҷамъ карданд, бобои Сангака, Абдураҳима, ҳамаи онро ҷамъ карданд, одаморо ҷамъ карданд ки биёен мо бигирем Ленинободро аз сари давлат бигирем, ки ин қадар сари сол Ленинободо дар сари давлат буданд. Ленинободиро бигирем, мо бишем худмон. Вақте ки овардан ба уҷара Кулобиёра, Кулобиё бар зидди Ленинободо ҳамакаса шуда хестанд. Раҳмон истифо дод, Набиев, Раҳмон Набиев истифо ки дод, ё давлата ба дасти хичон гирифтанд. Вақте ба дасти хичон ки гирифтанд, бурданд Рустами Абдураҳима куштанд, бобои Сангака дар подвал маҳкам карданд, хеле бародароро паронданд, гирехтанд, бирафтанд халқ. Вақте ки гирехтанд рафтанд, иҷода ин иштирокчиҳо ҷурабод ҳамин ки Абдуллои Нурӣ гуфтӣ, Абдулло, мулло Абдулло, мулло Қаландар, эшони Саид Ашраф, Қадриддин Аслонов, Кабирӣ, ҳамаи ин одамое ки буданд дар уҷа баромад мекарданд ба овози баланд ки мо мусулмонӣ мекунем, ё на мусулмонӣ карданд, ё хоҳинӣ карданд, ё хоҳини давлатанд, хоҳини дини исломанд, ё ягон грамм муъмини мусулмон нестанд. Ё ана ҷура вақте ки азоб доданд кира вай Сангакас дар подвал мурд, чанд қадаре ки тонистанд азоб доданд. Ва як гуфтанд ки мерави халқи Кулоба мегӯй ки халқи Кулоб ҷин бишинанд ки ҳамаша мекушем, дигар шӯриш набардорам, мо давлата гирифтем. Сангак мерава, баъд мехезонад халқа ки э халқ ё мусулмон набудиянд, ё мусулмонгарӣ надоранд. Баъд мехезанд бар зидди ё ба ҷанга, ё дар Қурғанам ҳамаро киштанд. Дар Ламанос 400 чанд каса бурданд, дар дута КамАЗ, мулло Қаландар дар дурун чиз ҳамаро киштанд, паронданд дар подвал. Мо ёро ҳамаша ба чишми худмон дидем. Дар пеши ватан, дар пеши ҳукумат ҷамъ шиданд, халқа ҷамъ карданд ки мо сулҳ мекунем. Ай болои вай гостиница пулемёт, ай ҳама ҷо ай болои гарано автомат қати ҳамаро паронданд халқа. Ина мусулмонгари ё куҷода мусулмонанд? Ино бо мегӯянд ки мо мусулмонем. Мо ёро ба чашми худмон дидем дар вақти ҳамун соли 92 бародар. Падари Амир Иқболби охиё Муҳаммад Иқбол падарош. Хак ман намедонам падари касрата касе ҳастае ки кадоме ки бошам мулло Қаландар буд. Ман бачаҳоша намешиносам. Агар падари ҳамон бошад, Худо гури ҳардуша дар бигирад. Омин, омин. Иншааллоҳ. Барои ки ин қадар дар як ламаноси мо 400 чанд кас ки ҳар як хона 4 нафар, 3 нафар, 2 нафар ҳар як оилаи бачаҳо буданд, ҳамаро бурданд, куштанд. Ягон кас бар нагашта уҷа. Дар дуруни забр фурдодагӣ мо мурдуҳоро кашидем, овардем. Мо ҳам хуни ҷигар мехӯрем ки ё ғармию кулобӣ гуфтанд, ё ғармию кулобӣ не, ё просто вазифа гуфтесанд. Ҳозирам вазифаталабанд, мехоҳанд ки вазифаро бигиранд. Вақте ки ё вазифаро гирифтанд, Қадриддин Аслон приказ дод ки Сурати Ленина дар майдони рӯзи Душанбе дар майдонда сурати чиза Ленин буд, занҷир баста кашида ғалтондан ки ино кулобиё хоин шудан тарафи Ленинан, Ленина хоин бировардан ва паданалато ҳамаро хоин бировардан. Чӣ ба ки агар ки ёра дар сари ғармиё зан ки ғармиё карданд. Охи агар ки ғармиё мекарданд, ҳамира дар ғарм сурати Ленин ҳамун чизаш истодагия. Ягон чи накарданаш, на ғармиё, на дигаш. Ёра фақат ана ин паданалатои касе ки аз тарафи Покистон хондагия, Эрон хонда, ҷой да хондагия, ин ҳамин халқи бечора гумроҳ кардан мондан инамиё. Ин кабириш дар онҷа баромад карда гап, и дигаву дигаш, ҳамаи хоино. Мо ира ба чишми худмон дидагием ҷура. Ма ай ҳаво намегум, касе ки мефораша гап зана ина биёя, ма бо як хелш бага дар ёдам бия, доказать чон мекунам паданалатора, кадомиш ки боша. Биё болошон мекунем. Чӣ мехоҳанд рӯшона сиёҳ мекунанд ки и ҷавононро ба сини худшон бурдисанд ки и тариқ кардан хоини давлат. Охир давлат агар дар як давлати бузург, агар давлат ҳозир ина Покистон ё ки инам ҷое дар ҷанг рафтеса, ина мисол Украина дар 70 сари сол ба худ намеояд, ба худ Тоҷикистони кӯчаки мо чӣ дошт? Ҷидош кардан, чӣ доштанд? Ҷангда шумо паданалато бурден, автобусҳои автобазорро нобуд карден, мошинои автобазорро нобуд карден, миллион миллион таксиҳо буд нобудшон карден, ҳамаро бурден, фурӯхтен, сум карден, даф шиден. Охир дар Тоҷикистон чӣ монда буд? Як замини холӣ, дигар ҳеҷ набуд. Дар ӯ замини холӣ рӯёндани як дарахта чанд сол меҳнат мекунӣ, як дарахт бурӣ. Обод кардани Тоҷикистон то 50-60 сола осон нест. Охир мо 9-10 сол шидем, мегӯем Тоҷикистон обод мекунем, шумо парто бо ҷазирш мекунем, як бор ҷазир кардем мо. Худо хонаҳотон дар бира, хонаҳомонро сӯзондем, ҳамаро ҷазир кардем. О паданалато шуморо хонаҳотон дар бигира, фарзандотон дар пештон бимбира ки фарзандои падару модарои як каса 4-5 касиро киштем бурдем, дар даҳонашон саларка бензин рехтем, сирб рехтем. Э худо шуморо ҷазир кунад, то ҳозира бо олям бо ҳам кора мекунем. Дар дуруни ана банияи чиз Совхоз Туркманистон, Туркманистонда чандин одам ҳам хеле карданд. Мурдаҳоро бировардем, вақте ки гирифтанаш мурдаҳоро дар оҷа ҳамаш ҳама анҷомоша бридагианд. Э илоҳи тоба кам, ягон чизи инсон намонде, мардчам на мардаш на айзанаш. Ёра ба чӣ дидем бародар? Бас нест ки бо мехезен халқа бо мекушен. Чанд қадар халқа киштен? Охи мо будем 7 миллион, 4 миллион, чанд миллионмона киштен, 3-4 миллиона киштен, ҳеч намонд. Охи на биромадем бо 4-5-10 миллион дигар шидем. Бо мекушен, намгӯ худо ҷазиртон кунад шуморо. Ҳай? Ами наҳзатиҳо худшон буданд, дуруи вая киштанд, дуруни вая. Ҳамаш одамҳои ҳами буд, якташ ай тарафи ҳамиёт, ана номшо ҳозир гум кардам, муаллими мо буд, мо дарс медод. Дар мавҷи вахш баромад мекард Нурулло Аҳлиддин. Дар гурӯҳи ҳамиёт дохил буд. Ёам медонамш, ҳамаи падаратошам медонам кадоме будан, оли бо ба ёд биёя хелош. Ёра мо ба чишми сармон дидем ҷура. Вақте ки дар солҳои намедонам 80 чандум Мулло Абдулло ҳами хеле дар совхози Туркманистон дар масҷид ҳамаро ҷамъ карда буд, ҳамаро хезонда буд ба по, ҳамонҷа қапиданаш дар чизи пеши ҳамун чиза бо халқ хест, ҳамонро пиштиша гирифта буд. Халқи Кулоб, халқи тамом халқ хест пиштиша гирифт. Бо хез дар соли 92 бо ҳами хеле кард, шӯриш бардошт, бо ина ҳамаро ҷазир карда монд. Ё чӣ мехоҳанд намедонам, чӣ мехоҳем гӯ шумо? Ино бо ҳамун чиза мехоҳанд, бо агар мусулмон бо айнан ҳамун ҷанга, ҳамун ҷанҷолу ҳамун вая мехоҳанд. Барои агар ки ин чиза нахоҳанд, барои чӣ имрӯз фақат ҷавононро гап мезананд, ҷавоно хел кунед, ҷавоно хел кунед, фақат ҳушу гӯшон дар ҷавоно ёра, тамом. Ман барои ҷавоно ҳозир гуфтам ки ҷавоно беақлӣ накунанд. Ҷавонои мо бояд худшон бифаҳманд. Агар ки нафаҳмида бошанд, надонанд, як калом бипурсанд. Мо мисол як ҷо мешинем, 3-4 ҷавона насиҳат мекунем ки бародарам хеле буд, насиҳат кунанд, як калонтар як дидагӣ кадоме ки дидааст, мисол ҷавонҳоро насиҳат кунанд ки ба ин роҳи бад нараванд, бигарданд ай роҳи бад. Шумо ҳамин дар тарафдорои ҳамино ягонта мебинед, одами калона мебинед, ягон каса, ягон кас одами калон нест, ҳамаш кӯдакай, ҳамаш. Одами ба ақл намера, одами ба ақл фаҳмидагиай, ӯ ғармиай, ӯ кулобиай, ӯ ленинободиай, ӯ куҷое ки набоша, ӯ одами камтар калон шудагӣ фаҳмидаги. Ёра хонондиян, ами ёшора хонондиян. Унао дигари Фарҳодаш буд, чиз буд, баромад кард ки ман и қабдан, охир тура Худо бигирад, ту дар куҷо будӣ дар ӯ вақт? Гулаке ки ту соска мемакидӣ, ту ира киштан, ира киштан. Вақте ки халқа киштан, а як тараф, а як тараф дигар, дар Украинаам урусо украинсоро мекушанд, украинсо урусоро мекушанд. И чӣ гапа? Ҷанг ҷанга, хай ҷанг да киштия. Ту дигар олиам бо ҷанг мехоҳӣ бо бикушанад. Охир тура хононда боша, мегӯ ки ман иқадар хондум, иқа институт хондум, иқа техникум хондум, дар чиз Раҳмонов хононда. Бо чи агар не Раҳмоновро бад мекунед шумо, дигар дигарро бад мекунед шумо. Саломат бошед тағоӣ. Бозам дар амони Худо, Худо нигаҳбон бошад. Чизе ки бошад ки баромадем қабул кун, мо тарафдори худем, ба пеш доим, ҳама вақт ба пеш. Худо нигаҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмати калон. Мо як шаҳрванди ватандӯст. Ҳазор раҳмати калон. Дар амони Худо. Хоб бародар. Дар амони Худо бародар. Ана нигоҳ кунем бародарода. Ма ба Худо бибинем, бисёр бисёртонда пуштигирӣ мекунем, мегӯем дигар дигар мекунем. Далел и чизое ки и бародар тағои гап задисай, и бо далелай, бо доказатай. Ман оз ҳамин кофтум, ҳамун именно ҳамун навора кофта ҳисабдум да. Ман ҳаракат мекунам ки ҳамура нишон бидам ки мега ки ҳамара киштан мега, ҳамара киштан мега, беғарзи як кас, ами як одам ҳамунҷо гирехтагиай, мебуроя гап мезана. Аки ма хоб ма ягон каса биё, о ин ашай, о бе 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 ин ашай. Як ҳами гирехтагия, як ҳами гирехтагия, бибинем ки хоб ёфтумша. Хоб биё май наҳзатиҳои сагора далел қатӣ монем, далел қатӣ. Шумо то кая мардума фиреб мекунед, эй саго? Шумо то кая фиреб мекунед? Кабирии саг Худозада акей, шуморо ку манбаи даромадтон уже тамом, манбаи даромадтон уже гуфти ҳамун худтон ки крайникотон уже қоқ шид. Хоб бибинем тарафдороям во, эй пато, эй худозадо, шумо аками охи ман намедонам. Хоб ина буромад, гӯш кунед. Касе ки вале касе ки хоҳад шуд. Ман ҳамин шаб ай турмаи Туркманистон гирифтам. Хоб хай ҳамин чӣ хеле ки Худо ягон мусулмонро нишон натад. Кӯдако, пиронсоло, ҳамаи каса куни лиш кардан, азоб додан, чӣ кардан. Хай аяму байни 34, 35 кас ман як кас зинда мондам гирифтам. Бибинем бародарои азиз, и ягон ҷои ягон таъхири ягон вай нестай. Ай байни 34, 35 кас я ҳами зинда мондагиай тамом. Хай майлаш ин навори ҳукуматӣ, ӯ навори ҳукуматӣ, иш ай амниятӣ ба гуфти ҳами паданалатҳои оқипадаро. Ин навор медонӣ соли чандай, бародарои азиз? Шумо ин наворро медонед, навор соли чандай? Хоб я бор ҳамин шаб ай турмаи Туркманистон гирифтам. Хоб хай ҳамин чӣ хеле ки Худо ягон мусулмонро нишон натад. Кӯдако, пиронсоло, ҳамаи каса куни лиш кардан, азоб додан, чӣ кардан. Хай аяму байни 34, 35 кас ман як кас зинда мондам гирифтам. Нигоҳ кунед, я ҳами зинда мондай, буромадай. Ира кӣ кардай? Оли бо фикр кунед ки фронт халқӣ кард, яъне одамои давлат мехоста. Бибинед кӣ кардага ира. Хай хеле ҷисмонӣ, хеле тубфора ҳамсари моро азоб додан, хай то ина айб нишон додан. Эй мардум, ман шоҳиди зиндаи бедодгариҳои анамо анами и одам, ҳамо одаме ки и одам, ҳамо одаме ки ҳозир таноша нишон дод ва далел овард, доказат овард ки мақсад ки мара задан, мақсад мара ҳама одаморо киштана, я ҳамира грезондан, я ҳамира грезондаган. И ҳамо одамай, бибинед. Ман шоҳиди зиндаи бедодгариҳои назҳатиён дар совхози Туркманистон мебошам. Азобу шиканҷаҳое ки назҳатиҳо ба ман доданд, то ҳозир дар бадани ман ҳастанд. Наҳзатиҳои оқипадаро, беномусо, чӣ ба ина ёра намебурен, гап намезанен, тогда тарафдоро оя тарафдорӣ мекунен, о чаланато, чӣ ба ёра намебурен, гап намезанен? Мара мегӯен ки ира чӣ ба гап намезанӣ? Охи ман маълумот дошта бошам ки гап занам. Ҳозир ман мебурам, дар ҳамин мисол ҳамин эфирро мебурам, маълумотҳои барои ҳамин ҳаромот ҷамъ мекунам, мебурам, гап мезанам. Гӯш буромада мегӯяд ту намояндаи ҳукумати паданалат, ту намоянда гуфта чира дар назар дорӣ ту? Хоб, зараду мембра, биё, салом алейкум. Алейкум салом. Сӯзи тинҷӣ? Раҳмат бародар, шумо нағзӣ, хубен? Шукр. Як лаҳза бародар. Русиё чӣ ба уҷа нагуфт ки наҳзатиё кардан? Хоб, бахшиш бародар, ман амира як бор, як бори дига бимонам ки биё гап занем, заряд мемра. На самом деле заряд мемра, ба мемониш. Бахшиш бародар, ман ира далел гӯш кун. Гӯш кун мара. Асо Асоев гӯш кун. Як бор дига хуб гӯш кун. Хай ҳами хеле ки худо ягон мусулмонро нишон натад. Кӯдако, пиронсоло, ҳамаи каса куни лиш кардан, азоб додан, чӣ кардан. Хай аямо байни 34, 35 кас ман як кас зинда мондам, гурехтам. Мана як кас гирезондад. Хай ҳами хеле ҷисмонӣ, хеле тубфора ҳамсари моро азоб додан, хай то ина айб нишон додан. Эй мардум, ман шоҳиди зиндаи бедодгариҳои наҳзатиён дар совхози Туркманистон. Наҳзатиё гуфт, фаҳмиди? Асо Асоев, наҳзатиё. И бадбахтон ҳами хеле ноҷавонмардона рафтор карданд. Бародар, бахшиш, бале. Дивек, ман против ту гап мезадам, ман бар зидди худатам. Бале. Як тарафдори худ мекунам. Ту худат ҳаминҷа да гуфтӣ ки одами ораи Олмон ай пеш чишмшу гирифтан овардан ё нарафтан, сум надодан, мақсаде да чанд барнома гам ҳамин гап. Ту фикр кардӣ Олмон як ҳукумати вазияткагирай? Олмон як фикр кардӣ Олмонам як ҳукумати ҷазири вазияткагирай, ҳама кор ба пора ҳал мешавад? Ҳаром нестай. Ай ӯ давлат ҳаром давлат нестай. Ту худат ба забони худат эътироф кардӣ ки ҳукумати Тоҷикистон ҳукумати вазияткагира. Ҳамин гап тамом маъноро дорад, дигар ягон маънои дигара надорад. Не, нигоҳ кун, нигоҳ кун да. Ҳамин мо да гап занем, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Давлати Тоҷикистон агар ки бигем ки не бигем мисол нестай, ман ина матра мегӯм, ман хато мекунам. Ҳаст хато мекунанд, вақту соат чӣ мешавад ҷавоб метаҳанд. Лекин бибин ки ранги ӯ давлати Олмон сол ГП-ра, яъне мақсад бо агар ки уҷа бирай, бо агар хта Г мегуфтаид, бо тезтар қабул мекарданд, ҳуҷҷатат мекарданд, медодиянд. Давлати Гап дар бораи Г нарафтеста, гап дар бораи сиёсат рафтеста. Гап гап охи ту, яъне ки ту да гап дар бораи давлат рафтестай. Ту мегӯӣ ки мавзӯъро ҳар су мебарӣ, ҷавоб надорӣ, мавзӯъро ҳар су мебарӣ. Охи ман барои чӣ охи мавзӯъро ҳар су мебарам? Аз ин мавзӯъ аслан ту мегӯӣ ки ва ё хато мекунам, дидам дониста мекунам. Гӯш кун, охи гӯш кун. Ман ту против ман гап мезанӣ, ман тайёрум. Ин ягон мада зарал нест ҳеҷ чиз. Яъне одамое ҳастанд ки бо бидонанд ки беғарзи ҳамин 90% Г дар ҳамон ҷо хатона нависондаги қабултон кардагианд, ин чизам бидонанд. Охи ҷони бародар, ин хеле намешавад ки як тарафа сабр ки гап задана ёд гирифтӣ, гӯш карданам ёд бигӣ бе ягон мушкилӣ. Чо мекунӣ гапи зиёдӣ гап мезанӣ? 2 соат 33 минут чида гап задестай. Мо да мардумам гап занам. Ному чиай? Ном Умед. Дурӯғ мегӯй. Хай допустим дурӯғ мегӯ, бачи ном важният. Важният. Ман тара чеҳрата нагуфтаистам ки ту тарафи 24 мегирӣ наҳзатӣ. Чӣ? Тарафи 24 ё тарафи наҳзатӣ? Ина хатои ту ҳамин ки ҳар касе мебурад недовольнагӣ Ман савол додастам тира, бача, ё мери да 24 рабт чӣ метиё да ҳукумат? Бародар, савол додаистам, ту ту ман ҳайронам, агар ки ту 24 набошӣ, наҳзатӣ набошӣ, чӣ ба қард мекунам? Тарафи ягон чӣ нестам, чӣ ба ҳамара меёрӣ, да одам раб метӣ? Хоб, ному дурӯғ ай, ному умед нестай. Но умед ай, допустим, умед набоша, баъд чӣ? Номут важный, ному чи ай? Ном умед. Дурӯғ мегӯй. Ном умед. Баҳс карда метонӣ? Дурӯғра занаш се талоқ, номут умед ай? Баҳс карда метонӣ? Ман баҳс карда метонам. Дар оиди мавзӯи худам миллион фоиз метонам. Миллион фоиз. Ҷавоб метонам. Қатъиян вой баҳс мекунӣ, ки зурут мераса қатишон гав занида. Не, гӯш кун. Ман оиди ҳамин мавзӯи худам ҷавоб метонам ба ҳар як гапам. Ту гап ному чиятра? Вое ки савол чу хеле пастарам, аю қати лалақ мекунӣ. Эй, ному чиятра? Ном умед, умед гап зад. Дурӯғра занаш се талоқ, номут умеда? И қасами азатия. Дурӯғра занаш се талоқ? Ном умеда, гап зад, чизе мефора намефора. Дурӯғ мегӯй, дурӯғ мегӯй. Нигоҳ кун, ман тура доказать мекунам бесаводита. Ё гӯш гӯш кун, бира бесаводӣ ҳамон одаме ки тура ба дунё овардага, ҳамура доказать кун. Ту номта уже роӣ кардан, ту дар ҳамун тарафи Европаи. Номта уже роӣ кард, ту чо мекунӣ гап мезанӣ? Ному чиай? Э, гӯш кун, савод. Хоб, бира ягон басавод хати такда баҳс кун, мешава? А? Ягон гап нестай. Чо мекунӣ? Номут эҳсон ай тура. Умед нест. Шаҳртам бигӯм, дар кадом шаҳрӣ? Ҳазор раҳмат, бародаре ки роӣ кардӣ, бисёр миннатдорум. Ҳазор раҳмат, дар ному ҷонум худораем, хеле бародаро ҳастанд ки инами во время, во время инами медрои, инами телефон қатем, хеле ҷо шуда чуп менависанд, роӣ мекунанд. Кияй, чияй шумо? Эй, шумо дига ай тарафи Европа метавонед хеле ҳар ҷотона, дар ҳар ҷои ма накашонед, хеле наздик накунед худона, фаҳмидӣ? Шумо уже ҳама маълум ай, ту ки, ту чи, ту ай ҷои ё шахсият дар кор шава, як бор менависам, бо маълум мекунад, роӣ мекунад бе ягон проблема. Фаҳмидесай мара? Як чизет мегӯм, баъд бародарое ки ҳами инами сагое ки меброянд гап мезананд ку, инами сагое ки меброянд гап мезананд, илтимос, кадоме ки ами фаҳмиден, ами овозша фаҳмиден, бинависонен ҳам телеграмда, дар группа менависонен ё мақсад ҳамо Бохтар Қурғонтепа бинависонен, уже меброя кияй, чияй, бинависонен полный. Алҳамдулилло, ана иншалло, ана ира результат меган, ана ира пешравӣ меган. Инами 24-ё, ҳамаи шумо 24-ё гӯш кунед, оқипадаро гӯш кунед. Инами шумо баектона гарени мегирифтен, дар ҳамун сайтотона чанд касӣ медаромад. Ба номи Аллоҳ, дина эфир дошт, яташ як сагаш эфир дошт, валлоҳи биллоҳи қасам, даже 200 нафар одам надидам ки бидуроя. Лично ман надидам 200 нафар, даже надидам ки бидуроя, фаҳмидӣ? Ӯ берӯзи арӯсак занша қапидан ку, оғон қати қапидан ку, видео кард, роӣ кард, шикоят кард, занша қапид, бо буромад гап зад. Ба номи Парвардигор ку, даже 1000 одам надуромад эфир кард. Худо дар тори сарай, даже 1000 одам надуромада эфираш. Иқболбиш ки қадар воима мекард, гап мезадак, 20 000, 16 000, даже шайтониша доказать кардам ку, 7000-у чимча э рӯё чатсиё. Ҳусейни Калмирғ 2000 зиёд одам надуромадесайшона. Аллакай иншааллоҳ мардум фаҳмидесай ки ё кияй. Ва ман аз ҳамин бародарову апаву хоҳаро илтимос мекунам, хоҳиш мекунам ки надроин сайтҳои оқи падаро, на ҳақоратшон кунен, на гапи бадшон биген, на гапи хубшон биген, кордоршон нашен. Как будто ҳамихели чиз вуҷуд надора, ҳамин саго вуҷуд надора как будто. Хоҳиш мекунам аз шумо, бародарои азиз, апаву хоҳаро, агар шумо ҳамин кора ку ду се барномашон дар рӯи ҳам бикунен, ба Аллоҳ қасам, ба бибинед ки вазъиятшон чӣ хеле мешавад. Ма маҷбур бо барои ма видео кунанд дар иҷа, ба шумо тӯҳматҳоро бибинен, яъне тӯҳмат кунам, бо ма далел биёрам, доказать биёрам ки тӯҳмат кардисиян. Чӣ хеле ки Ҷамшеди оқипадар мара тӯҳмат кард, айнан ҳамун хел. 01, салом алейкум. Салому алейкум, братан. Ва алейкум салом раҳматуллоҳ. Созин, саломатӣ, соз, ҳама тарафа соз. Раҳмат, бародар. Худои таоло нигаҳбон бошед, бекҷон. И ба худо, и сагора, и падарлаънатҳоро ба худо, бовар кунӣ ё накунӣ, ё кам намешаванд, ё инеми лағлағ кардан мегиранд, бовар кунӣ ё накунӣ. Уно як таи дигаша ку, уно Ӯ пешаиш буд. Бале. Ӯ як шайтони дига, худозадаи дига ӯ шай. Бале. Ба номи худо мехезам, мега ки ман дар чиз нестам ку, дар не 24-ум, не июм, не уюм, мега ба номи Аллоҳ мегӯ рӯша ба куни дег сиёҳ менаву. Охи бародарам, барои тарафдорӣ аз ӯ кардан, уно медонанд ки ман далел меорум, доказат меорум, доказат мекунам ки иш кияй, уш кияй, ба ҳамин хотир худшона як бесоҳиб мешуморанд. Барои анам қабратан ку, ё ку, ё худшон уже намедонанд чӣ кор кунанд. Ба худо ана халқ барои ҳамаи анами ҷавоное ки имрӯз тарафдорӣ мекунанд. Мисол мегирем, Эдибекҷон, мебахши братана, то ин вақто мисол моҳо намедиромадем, мисол чиз намекардем, моҳо дидагием ҷангоро, охи моҳо ки биромадему навистему гуфтему чӣ кардем, халқ бовар кард, ин ҳама ёшаи гудако. Моҳо дидем чизоро, ӯ чизое дидем, бояд мо гав занем ки пага фарзанд я бародар, фарзанд я падар, я фарзанд я модар наравад, ауҷо тирма нашава. Мақсади мо ҳамияи бародар, мо аю ягон чиз дига на. Манам барои анам гуфтезам ку падару модарта раҳмат кунад ки мисол мега иқ одама мегардонӣ ку савобша ӯ дунё аҷрша мегирӣ ту. Иншаалло. Ин дунё ҳеч нест, ин дунё дурӯғай. Калмирғ мегему Иқболбӣ мегем, мегард ин дунё ҳеч не, ӯ дунёда иншоалло савобша ту мегирӣ. Я падар, я падар, я падар, я модаре ки як ба худо лаҳҷаем як чикамта лаби ханда мекунад ку иншоалло савобаш калон айда ту. Иншалло. Ба худо ана. Ана ин бародаро кадоми ҳамин ҳамсолаи мо ҳастанд, бихезанд, буранд дидагиян, э бародаро буре гав зане, ягон читонтон кам намешава. Мардакин буроя инихе мардак борин гав зане ки э бародаро хай диде, инам дар ихтиёршон буд, дар ҳукумат дар дастшон буд, ягон гӯҳ нахӯрдан, ҳамаро ҷазир кардан, ҳамаро галагов кардан, ё фақат ҳамин бихӯрем, биканем, бирем будан. Тамом хай омадай дар сари давлат, худо гуфти гапо падару модарша раҳмат куна, и дар 30 сол иқа овод кардаги ягон шаҳре ина Афғонистона бигире киҷош оводай, Покистона бигире киҷош оводай, э Тоҷикистон ай Дубай гузаште бародаро, киҷо мере дига. Ободиш ҳаме ки ободи Афғонистон ҳаме ки касе галубой набуд, галубоиш кардан, нем қобод кардеси. Ҳазор раҳмат. Ин ҳами ин кунтиёи рафт гирифтан рафтан, ҳамаш ҳамо Афғонистон броман рафтан, ҳамаш кунти да уҷа да Европа гаштия. Мисол мегирем. Барои ҳамин Тоҷикистони мо овода Идибекҷон, ба худо ку ба номи худо фахр бояд кунем дар ин хели ватан. Ватана бине, кайф куне, я роҳат куне ватана. Ба номи худо мегӯм. Иқ дар 30 сол иқ овод намешава ватан. Ин мардаки қакадаише бародаро. Шукр куне почо дар ҳами ака ина ислом да худтона зур мегирен, дар ҳами ислом омадага почо ҳам шумо бояд ҳурмат куне, иззат куне, ҳурмат иззат дора ба почо ба худча. Охи ино ислома суистифода мекунанд, ино аз ислом да нестанд, ё ислом да нестанд, ё ҳами ё просто ҳами гудакои ними навадаку навада чандакоан ку и ба худо ақл надоранд ё охи агар сир ки биё ислом да нестанд, мега ина ман як чишона тамошо кардагим, мега ки и ҳами халқи тоҷика мега ҳами як хеша мега барбаша фалон каанд дар кор тоба каам худо э паданала ту дар пеш о ту дар пеш бини та бикана. Апав хоҳаро ҳазор бахшиш, модаро бисёр аз шумо ман бахшиш мепурсам, чунки ин чиз яъне ки муҳим ай, яъне ки бибинен хучона мухолиф мегиранд, хучона мақсад яъне ҳамин ватана бояд таҳти назорати хучон бигиранд, ватана бояд хучон идора кунанд, ҳукумату давлат бояд полни таҳти назорати ё боша. Гапзании ёра би ки чӣ хел гап мезанам бародари азиз. Хоб ина аша оз ма ина якташ дар иҷа як наворуш намун наворе ки ҳақорат мекунам амура бимону биёбум. Бисёр гапи безеб гуфтагия барои насли мо тоҷику ба номи худо мегӯм, ё тоҷикам хиёл мекунам нестам ба худо. Ина ҳаша гӯш кунед. Ҳазрати 24 ма дидестам диктатури. Имрӯз ҳар касе ки мисол эфир доравад, чӣ дорад, ӯ диктатура. Ҳаракатан ӯ як ҳаракате ҳастанд ки оли дардаш Фаррух Фаррух оли гӯш кун, қазоват наколи хаб кун, гӯш кун. Имрӯз як ҳаракатай гӯш кун. Охи гӯш кун ту гапа, савола ҷавоб те. Вақте ки ӯра ту мегӯӣ, ки як ҳараката, як ҳаракати сиёсия мегӯӣ, ӯ имрӯз бояд қатъи миллат ҳамсӯҳбат шавад, дили миллата биёвад, ки сари қудрат бия, ё ин ки ба ҷангу ҷанҷол омада миллата гирифтани шумо. Ман ба ҷои ака ҳамин ҳаракат мешудам, я барбари миллата ҳамин хел куз мемондум, мегӯйдум ба номи худо, ялла я барбар шен ҳамин миллата. Ин миллат аст, ҳамин миллат. Ба ҷои кардӣ, ба худо қасам, ака аз ба ҷои ман ҳаракат мешудам, я барбари миллата мегӯйдум. Астағфируллоҳ. Бубинед, ин оз бо бисёр одамо бояд шояд бипурсанд, ки и киай? И аъзои гурӯҳи 24 ай, бародари азиз. И ягон бигӯем, ки ягон одами нормалия не, худаш як гей-ай. Ма баъзеёт бигӯем, ки доказать ки ина доказать. Ина гуфтеси, ки мақсад гап занем, ту мардак буди, бугӯ, ки дар дуруи зона бутулкара сихидан ё не? Охай, сихидан, насихидан, охай, ай мана ту дард меои, кори ту чия? Як парти нешу сихидан, насихидан, мана сихидан. Онамуҷа инами одамое, ки қатъиам ё ҳамкорӣ мекунанд, дар мо Аврупо мераванд, ҳамашон голубоянд. Агар голубоям набошанд, ба голубоӣ даъватшон мекунанд. Ин охи ягон ҳамин одаме, ки миллат таъхурат кард, кулли миллат таъхурат кард, инами сагай, инами паданалати беномусай, аъзои гурӯҳи 24 ай. Анаму Ҳусайн Ашурофи, ки бисёр хокш мезанен, Салмони Кунтияке, ки хокш мезанен, одами ҳамувай, ягон одами дига нест. Уна бо як кали дигае ку номаш аз алмазай палмазай чӣ ном дора? Я беномусай ӯ. Агар номус дошта. Ман мегӯм, ман бовар ки бесаводам ку, ӯ ба худо ку вообще бесаводай. Вая мегӯянд. Одаме ки, гӯш кун, бародар, бародар, гӯш кун, ҳамин одаме, ки савод дошта боша, агар савод дошта боша, вақте ки, яъне мақсад, як ба гуфти худшон, ки ба роҳи ҳақ биромадиянд, и ба гуфти худшонай, агар ба роҳи ҳақ бироӣ, яъне ки ӯ ба гуфти худаш президент шавай, агар президент шавад, чӣ кор мекунад? Гӯш кунед, президент шавад, чӣ кор мекунад? Ман шумо мекунам, ман ягон наҳзатим, на 24-ӣ. То ҳозира ман официально ягон чи нестам, то ҳозира хомӯш будам. Ман нагуфтам, ки ман хелиям, хелиям не, ки бадбахто, ба худо қасам, дар ҳар як ашки модарам хун мерезунам. Ман номотона намегирам дар ҷа ки. Ака, ашки модари ашк будаю, и садҳо модароро гирён кардан, и ашки модаро ашк набудай. И ба гуфти худаш президент шавай, президента бинен, чӣ коро кардани ина. Ира як савол дига метиҳанд, Идибекҷон, як савол дига метиҳанд, и беақлира гӯш, ки мега, ки хай, шумо мега, мо мерем, инқилоб мекунем, мегирем, баъд шумо мебием, мехӯрем, мегардем, мега, ҳоам хали мекунем то. Ма ҳамин гап ҳамин бародаро дамонум, бародаро бо далел, бо доказать гӯш кунанд. Худованд моро қадрат додае, ки нахе мебуроем, шуморо мефаҳмонем, шумо моро озод менем. Мардуми шарифи тоҷик, мо шуморо не, шумо моро озод менед. Ман намедонам, ки Тоҷикистон шуморо озод мекунанд дар Мардуми Тоҷикистон мехеза, инқилоб мекунанд, моро даъват мекунанд, мо мерем. То ба ё инқилоб кардана мо ёро мефаҳмонем, ки мақсад ки шумо ин корро бояд. Нафаҳмидам. Мегӯм, мардуми Тоҷикистон инқилоб мекунанд, худ дар оҷо мере, ҳукумат мекунӣ, кайф сафо мекунӣ. Ҳо, ҳамон хел мешава, ки дигар. Ина саводи, ина ақли, ина далбаёб, ина беақлӣ. Ино охи гуфт, ёз ҳамин бародаре, ки биромад, ҳамин бисёр гапҳои хуб гап задагда, мега, ки ино фақат вазифахоҳанд ё ягон чизи дига не. Ба Аллоҳ қасам ку, агар ҳукумати давлат дар дасти ё бунаку, и ободие, ки дар Тоҷикистон ай, валлоҳи биллоҳи қасам, бадтар мешавад. Тамоми бойгариёро мебаранд, мебуроранд, мефурӯшанд, намемонанд, ки ором ту нормали зиндагӣ кунӣ. Э кӯдакои қачиё ҳамкорӣ мекунен, э бесаводо, э беақло, шуморо суистифода кардестиян, шуморо суистифода кардестиян. Ҳами чанд қай будан ку, Идибекҷон, ҳами корора карда буданд, ҳами чанд қай буданд дар сари ҳукумат, ҳами корора карда, ҳамаро кашида буданд. Бале. Ҳамаро кашидан, гирифтан, ҳеч намонд. Охир Душанбе ки ҷош чиш монда буд Тоҷикистона ку, нишон темана якбор. Ҳеч намонда буд. А ҳичи гуфти гапо, бечора хез и кард, и кард, ӯ кард. Ин ака свету пвету ҳама чиза дудестиянд. Охир бо ин со свето сол шава, чон тамом шуда, лимитшон тамом шуда, мисол ҳама 100% бояд ака битиян жона. Оли бо битиям бо меган бо як чиз дигашона меқапану бечораро ки фалон шуд, беҳмадон шуд. Оли агар ба худо мумкин нест, агар ба худо ҳамун мегуфтум ки ҳамун ҷаноби олиро фалону беҳмадон куна ҳамиёра ба худо. Ино ноҷавонмарданд ба худо ку. Хай ҳамун зиндагиҳои худшон хатия бисоз боша. Ҳамин Ҳусейни Калмир худаш паат чанд гуда кад ҳамунҷо саргардон кардӣ, ҳаромзод, зани ҳалолӣ хита чанд занта дар ҳамун Тоҷикистон саргардон кардӣ, пафти омадӣ. Ё ин Салмони арӯсак охе паат айбудаи зани худат намебурои, афғон када гаштесаша, куҷо гап мезанӣ? Ҳозиям бо ҳам афғон дар отношение қати занаш. Ҳозиям. Худо нигаҳбон боша, бародарҷон. Аллоҳ нигаҳбонтон боша, худтона нигоҳ кунед, эҳтиёт шавед. Ҳазор раҳмат, бародарам. Дар байни дӯст душман нигоҳ кунед худтона, майдаш. Майла, братан. Хоб, худованди меҳрубон нигаҳбон боша, бародаро. Ҳазор раҳмат, бисёр бахшиши, бовар ки қариб 3 соат вақти шуморо гирифтем. Хоб, бародароро ҳамаро як якбора боло мекунем. Бародарое ки, яъне ки болотон мекунем, навбат қати гап занем, яъне ҳаракат кунем ки мақсад шум набоша. Бародари азиз, як ҳама каса боло шем, бисёри бад шида будам да. Салому алейкум, бародаро. Салому алейкум. Садо омадестай? Бале, бародар. Брат, бисёр хуб, нас саломат бошӣ, раҳмат падару модарта. Фақат ҳами, брат, ки ҳами як одама намонен, як 20 дақиқа, 30 дақиқа ҷа бача 2 соату 50 дақиқа мо жда дорем. Хуби, тенҷи, брат? Раҳмат, бародар. Хоб, брат, дар масъалаи ватан гуфтен ва ободӣ, яъне ғармӣ, чӣ мавзӯъ буд? Дар масъалаи клуби ғармӣ, дуруст? Бале. Брат, ё барои чӣ ам хеле гапҳоро бисёр вай мекунанд? Нигоҳ кун, ки мардуми мо бисёр ҳами чизда пеш ба ҳами гуфташон мардума, яъне ки фикрошонро парешон карда, ҷавонҳоро ҳамун вақт шудам хезонда буданд. Агар и хел нигоҳ кунӣ, мо мардуми баномусда ғарми клубӣ хеле нест. Шукрона мекунем, имрӯза сиёсати роҳбари давлат, яъне ғамхории роҳбари давлат ва ҳамаи кӯшишҳои заҳматҳои роҳбари давлате, ки имрӯз, шукрона, ки дар дохили ватани азиз ягон хеле хеле гапу чап нест. Фаҳмидастӣ, брат? Бале. Фаҳмидастӣ? Ва чӣ мо муҳоҷирати меҳнатидан бошем, бародарҷон, ё ягон хел дига наметавонанд, ки кулобӣ ғармӣ ваҳдатӣ, яъне ки чӣ мегуфтам бо ила пештар, собиқ Қурған тепа, Бохтар, и чи гапҳошон дига намегзарад дар ин масъала. Беташвиш, ози ҷавоно, манам яке аз ҷавонои патриоти ватанам, фаҳмидастӣ, брат? Манам ё шумо неки хеле чизошон намегзара. И гапҳошон як маймунбозӣ, як чӣ хел гап занам, як ҳаромӣ, ниятҳои ҳаром доранд. Ҳам хеле бисёр ҳозир гап задастиян, я дигар ягон ҷавон қабул намекунад хеле гапа, зеро ки ҳозир ҷавоно, шукр, хеле фаҳмишон нағзе. Ва дар масъалаи амният гуфтестиян, ки Бале, бародар. Бародар, микрофонта куштӣ. Биромадаги, бародар. Тоҷик бародар, салому алайкум. Ва алайкум салом. Бале, бародарум. Акай Бек, сози, хубен, тинҷин? Раҳмат, бародар, шумо нағзен, хубен? Худо, акай Дибек. Бале. Рости гап, ман намедонам қати он ака чӣ суҳбат кунам, ба чӣ хотир, ба хотире ки мақсад ҳамин камтарак агар қати шумо фикрҳои мо мақсад ҳамфикр набошем, шумо сразу ё мекушен, ё ягон гапҳои гандаву қабеҳ мегем. Акай Дибек, ма бовар кунед, ай медонед, ай солое ки о нав биромада бе, қати хайри муҳоҷир разбор мекарде, қати бобоҷон, ай ҳамун соло ман худам мешиносум, гӯш мекунам, дар каналатон обунаям, дар ҳамаи каналотон гӯш мекунам мисол. Лекин имрӯз ҳамин рӯз шида, рости гап, ака, ман қати худам ҳамфикр нестам. Агар мисол имконият боша. Бибинем, бародарам, яъне ки ин маънеро надорад, ки мақсад, бародарам, як инсоне ки мақсад шумо чанд сол мақсад, яъне тамошобин шен, мақсад вай шен, яъне як бибинем, бародарам, бародарам, гӯш кунед, на, гӯш кунед, бародарам. Мисол намешава, бародарам, ки ҳама вақт мақсад дар дили як бинанда як одам муҳтарам боша. Ман, бародарам, зид нестам. Шумо метавонед, бародарам, ки мисол чем ин гапҳоро гап задан, минуси мара гап занӣ, бародарам, минус ма гап занӣ, ки яъне барои чӣ, яъне ки ҳамин корҳоро мекунӣ, шояд ки ягон мақсад боша, ягон фикри дигар боша. Бибин, бародарам, як лаҳза, як лаҳза, бародарам, бибин, агар ки масъалае ки бигем, ки ман одаморо мақсад меброрум ё мисол хайр гӯш намекунам, иам як вай хидма дорум, як рафти хидма дорум, ки бахшиш, ака, ака, бахшиш, ман ин сухан бояд чи гуфтам, ки мақсади гап на ки мисол агар ҳамҷа ягон шава, ки мисол мо ягон суҳбат кунем, дар ҳамин байни гап сразу мақсад набуроем да, ба ҳамин хотир. Не, бибин, бародарам, оё ин мавзӯе ки мо имрӯз мондем, ягон гуфтанӣ дорӣ, бародарам? Не, гуфтаниҳо, ака, ака, бисёр гап шумо гуфта. Гӯш ки, бародарам, оид ҳамин мавзӯе ки мо дорем, барои чӣ ҳамин, яъне ҳамин террористои бадбахто, кулобиву ғармӣ мегӯянд, мардума, поли ҷавоноам, соф кӯдакора иша дар гӯшти иш паррондаву ҳамин ҷанг андохтаву ҳамин хеле кардисиянд. Мавзӯъ дар бораи ҳамин, бародарам, ягон гуфтанӣ дорӣ, бародарам? Ана, ман ҳамин як где-то як соат шудорум, ман дар эфир жда дорум, бовар кард, даже ман мавзӯъ намедонистам. Нахай, хуб ки шумо гуфтем, ки мавзӯъ дар бораи чӣ будем. Акай дибе, ман ба худо қасам, на гурӯҳи 24 шуда кор дорам, на наҳзатишу, умуман гуфти гапо ваҷда, ман ягон кори зиёдатӣ надорам, намедонам шумо. Лекин мисол ҳамҷо якду одам камтар агар сухан кард, бовар кун, ман ҳамун гапҳои ҳамода мақсад чӣ хел гум, ҳамфикр нестам. Барое ки як кашгаш гуфт, ки мақсад подшоҳай худованд метия исусу ҳам хеле якду сухан кард. Ҷамшедам, ака, подшоҳ буд, 1000 сол ҳукмронӣ кардагиай, леки вай тоғут буд, ҳама медонанд. Бародар, як савол: тоғут гуфта чира дар назар дорем? Хоб, ака, ман ҳозир тоғут, ака, агар хеле желани бошад, маъне дорад тоғут. Овозат гум шид, бародар. Маънои тоғут ҳамара мегӯй, бародарам? Хоб, хоб, ҳамара гуфтесам ку, ака, мегӯм, ки тоғут, ака, дар кор боша, ҳамун маънеи калимаи тоғут, ака, ҳамун калимаи тоғут аст, мисол чанд маъне дорад, ҳамаи ҳамун маънои тоғут, ака, ман худат мефаҳмонам. Бале, гӯш. Чӣ маъне дорад? Бале. Хоб, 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 ака, як дақиқа, як дақиқа, ака, бахшиши зиёд, як дақиқа, ака, тоғут. Хоб, бибин, бародарам, то шумо мекӯем, меовем, гӯш ки, бародарам. Не, ака, як кофта ёфта як гапи дига ҳай, ака. Биби, бародарам, бибин да, ҳами нигоҳ ки, тоғут, агар ки тоғута бидонӣ, бояд маъноша хуб бидонӣ, яъне ҳами дар ҳами связь ба фикрам гум шид, овозат нест ай. Тоғут иқбол биёқи нагуфтам. Тоҷик бародар, овозат гум шид. Алло. Бале. Мегӯм, агар мумкин боша, ҳамин маънои калимаи тоғута гуфти худат, ман ба русӣ ҳамира бугум. Ба чӣ хотир? Бародарои мо шояд ки, яъне мақсад, ҳамин маъниша нафаҳманд. Мехоҳам, ки кушод, равшан гуфтӣ, чанд маъне дора, ҳамун чанд маъне дора, метавонем ки гап занем. Ака, тоғут, ака, панҷта маъне дорад. Тоғут, калимаи ҳамин хели тоғут панҷ маъне дорад. Хуб, хорошо, ман кӯшиш мекунем ба тоҷикӣ. Ба чӣ хотир, ака? Барое ки ман, ака, ҳамин русӣ хондагиам, бовар кунӣ, хоҳ накунӣ, ака. Яъне бисёр ҳамин китобҳое ҳастае, ки мисол мадам ҳастае русия, мисол ҳамо бисёр ба маънеи пурмазмуне, ки ширадор ҷавоб мегирӣ, русия. Бале, ман чиз ҳастае, бале, гӯш мекунам, бародар, кӯшиш ки тоҷикӣ гап за ки. Последний, ака, вариантша, ба ҳамин хотири сухани шумо, ҳамин последний вариантеш, ки дар ҳамин мавзӯи мо дахл дора, ҳамуша мегӯм, ака, хорошо, последний вариант. Нигоҳ ку, бародарам, бародарам, нигоҳ ку, кӯтоҳ ҳамун панҷ ҷавоби ҳастай, панҷ ҷавоба гап зан кӯтоҳ, неки. Хоб, ака, хай, гуфтесам ку, ба тоҷикӣ, хоҳ бовар кунӣ, хоҳ не. Биё майлиш, биё гӯш кун. Ман як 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 чиз гӯш кун. Ман фикр мекунам ки аз ислом хуб хабар я лаҳза бародар. Аз ислом я лаҳза бародар, бародар я лаҳза. Бародар, бародари ман, сабр. Бача, сабр ки ту, ҷони бародар. Чо мекунӣ ту? Сабр ки. Ҳамин як саволи мана ҷавоб те, ки мана мисол ҷавобҳои мисол панҷ ҷавоб ҳамин савол мана ҷавоб те, кӯтоҳ ҷавоб те. Яъне дар ҳамин гурӯҳи 24 ва мақсад ҳамин иқболбие ки мебурояд баромад мекунад, дар ҳамин тоғут ҳаст ё ин ки не? Тоғутпарастӣ ҳаст ё не? Тоҷик бародар мефаҳми маро? Тоҷик маро мефаҳмӣ? Алло, алло. Связа нестай. Ҳамин гурӯҳи 24 да ҳизби Наҳзати Ислом ва Паймони Миллӣ на иқболбии падарлаънат ҳамёда, яъне тоғут ҳаст ҳамин чизода ё ин ки не? Акай дибек. Бале. Хоҳ бовар накунӣ, хоҳ бигӯӣ, ман намедонам. Барои ки ман ман намедонам. Бибин, як савол метавам. Як савол метавам. Мусалмоне ки аз ислом суистифода мекунад, ӯро чӣ мегӯянд? Ака вақте ки мусалмон ки аз ислом суистифода мекунад, ӯ мунофиқ аст, ӯ чӣ мунофиқ? Ихел гӯш кун бародар, гӯш кун. Маънои мунофиқ ин нест. Ман ягон мулло нестам, ягон ҳоҷӣ нестам, ягон нестам. Бес, як лаҳза, ҷони бародар. Ман ягон мулло нестам, ягон ҳоҷӣ нестам, ягон ҳазрат нестам, ягон мавло нестам, як бародари озодам, лекин алҳамдулиллоҳ то чени медонистагӣ медонам ки, яъне ки ҳамон худ тоғут мегӯй, ман маънои тоғута гап задам, мақсад панҷ маъно дорад, панҷ маъноша мақсад, яъне агар гап занем дуруст, просто ман мехоҳам ки, ман боварӣ дорам ки тамошо мекунӣ бародарам, боварӣ дорам. Яъне агар дар ҳамин рафтору ман худ гуфтам ки тамошошон мекунӣ, ҳамин хел аст? Не, худ гуфтам. Ва ё тамошо намекунӣ? Дидагиам. Бале. Но ман гӯш кун бародари азам, ман уверен мегӯм ки ба ҷавоб метавонам дар гапом ки ягон барномаашон нестае ки аз исломи пок суистифода накунанд. Ба боварӣ мегӯм. Ҳатто дар ҳамин аввали барномаашон бибинем ки чӣ қадар мақсад чуна ҳазрат нишон метаҳанд, як одами муҳтарам нишон метаҳанд, дар мобайни барномаашон падарлаънатишона нишон метаҳанд. Хоб, яъне дар ҳамин шахсиятҳо мебинӣ ҳамин тоғута ё ин ки не? Ба ҳамин хотир оз як маънои тоғут ҳамин бовар кунӣ тоҷик бародарам, як ҷои соза бес озод бениҳоят безебай. Акаҷон, хай наушник макиштам. Бале. Мегӯм акай дибе. Бале. Ҳамин мақсад ки ҳамин варианте ки ака ман нахостам мисол пешакӣ бигӯм шумо ба чӣ хотир, ба хотире ки мисол нафаре ки бар худпарастӣ даъват мекунад тоғутай, нафаре ки як нафар дигара бар худпарастӣ дигар нафар даъват мекунад ӯ тоғутай. Нафар последний вариант дамо чӣ зарур аст? Тот кто принимает законы, саволи мана худ саволи мана ҷавоб надодӣ. Не, ака худ ҳамин тоғут чӣ маъно дорад гуфтӣ ака? Ҳамин дар ҳаракатҳои ҳамин 24 наҳзат меода, яъне метавонӣ гуфта ки яъне мақсад ҳамоно тоғут тоғутпараст тоғут вай мекунанд. Акай дибе, ман хеле гуфтам ки ман он нафарро бисёр на тамошо кардам, на гӯш кардам ки ман ягон агар ки як барномаш агар нимша дида бошӣ, аллакай ҳис мекунӣ ки яъне мақсад оно тоғути тапа тайёр ҳамоноанд. Бетарафдорӣ, бетарафдорӣ. Не, ман агар бори бетарафдорӣ мегӯм. Просто саволи мана ҷавоб де бародарам, яъне гӯш кун бародарам, мебинӣ ҳамин чиза ё ки намебинӣ? Ҳамун чизе ки ман дидам, ай ҳамон шунидам, не. Ман марда ғури мегӯм, ман даркша намедонам. Ҳамун видеои шакмуншин ман дида бошам, тамошо кардагиам, ман надидам. Як лаҳза, як лаҳза, як лаҳза. Хоб, гӯш кун. Миллион фоиз тарафдори авая бикише. Не, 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 намекишем шана. Барои чӣ? Э, ҳамин бародар қати биё, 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 қатма суҳбат кун. Акай Дибек, акай Дибек. Мисол ин хеле ки шумо мисол ҳамин ҳозир чӣ хеле шумо худтон гуфтед, ин мақсади шумо ҷавононро ба роҳи рост баровардан. Бале, бародар, ина добавить чӣ кардам? Ина добавить чӣ кардам? Добавить чӣ кардам? Гап за бародарам. О, ба ҳамон хотир мегӯям. Бигзор, бигзор суҳбат кунем, ака, суҳбат кунем. Маънои тоғута, маънои тоғута бародарам гап зан, ина хатши гап зан, боло бурмад ина. Алло. Гӯш кайсан. Бале, салом алайкум, дуруд. Дуруди Худо барои ҳама бинандаҳо, барои шунавандаҳо, барои худат бародарҷон. Мо ҳам мехоҳем истифода барем тоғут гуфтан, шумо гуфтем панҷ чиз аст меган, ҳамира мо мисли талаба мешинем, гӯш мекунем, шумо ба мо биген, ба мо ҷавоб бигем ба шумо. Агар имкон бошад, остатар суҳбат кунем. Имкон бошад, остатар суҳбат кунем. Мо мисли талаба мешинем, шуморо гӯш мекунем, шумо чӣ мегӯен, тоғута чӣ маъни дод мекунем, баъд мо ҷавобмонро шуморо бигем. Ҳозир, ҳозир гуфтам ту ба фикрам. Як бор дига агар мада мегуфтен, бисёр хуб мешид, барое ки ман қати шумо суҳбат дорум, барои шумо дар Идибек гуфтен, саволи ма яъне маънидод кардани тоғут, яъне тоғут киҳоро мегӯянд, агар имконият бошад 10 дақиқа ҳам суҳбат кунем, гӯштон мекунем, фақат шурӯъ кунем ки мо ҳам истифода барем. Агар ягон ҷои ҳақ бошад, ҳақпарастӣ мекунем, агар ҷои ноҳақ. Аксаем додарем, аксаем додарем, ман ҳамин як чизе ман мумкин фақат барои чи тоҷик бародар ҳаракат кунен, як ҷои соза бесен, хушрӯ суҳбат кунен, чунки бибинен ки мавзӯъ дар бораи дигар чизе шумо тоғут гуфтен, ин чизе ҳастае ки мо алҳамдулиллоҳ каму беш бохабар ки ҳастем, ба ҳамин хотир мехоҳем ки одамое ки ҳастанд маънои ҳамун калимашонро намедонанд, лекин гап мезананд. Ба ҳамин хотир хостум ки кушоду равшан ҳамин бародаро бифаҳманд ки яъне чӣ маъне доранд ва киёра мегӯянд. Тоҷик бародар мара мефаҳмӣ? Тоҷик бародар мефаҳмӣ? Гӯш гӯш. Бале, гӯш кардисан бародар. То маънои тоғут агар мақсади мақсади ма ҳамин ки мақсади ма ҳамин ки акай бигӯ. Ҳамин вақте ки ман фаҳм кардам ки тоғут панҷ условия дорад, масалан панҷ пункт дорад, ҳамин чор пункти аввали шака дар ҷомеаи мо имрӯз вохӯрдагӣ нест. Бародар, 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 метавонӣ ки маънои тоғута бугӯӣ мода? Ҳамонро гуфтесам шуморо ака ки ман ака гуфтам ки баъзи тот, кто принимает законы против закона Аллаха, это тоғут. Хоб, бародар, мумкин ки мо сухан кунем. Қонунҳои Аллоҳ қонун қабул мекунад, ин нафар тоғут аст. Мумкин ки бародарҷон, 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 мумкин мо ҳам суҳбат кунем? Хоб. Шумо гуфтем ки ҳар касе ки зидди қонунҳои Худо қонун агар қабул кунад, тоғут аст. Ҳам хел мешавад? Ҳамин хел, шумо ҳамин гапа аз куҷо ёфтен ва дар кадом китоб навистагӣ аст мегуфтен? Гӯш кун, гӯш кун бародар, иҷа як гапи дига ҳастай ки ман бози ҳамин қатъи акаи вақте сухан кардам, ман гуфтам ки марам мақсад ки олим нест, не ки и ман 100% бовар дорам дар ин гап, барое ки Имом Бухорӣ ҳадис овардагиай, ман гуфтам ки ман олими дин нестам ки ман бигӯм ки кадом оятай, кадом рақамай, кадом чиай, ман иша гуфта наметавонам. Не ки агар ба шарте ки истини бихоҳем ки бифаҳмем, худтон метавонем ки бикунем, бигӯем ки ҳамин дар кадом ҳадис омадагиай, дар кадом чӣ омадагиай, чӣ хеле омадагиай. Хоб, ҳамин овозои ман, акай Идибек, як дақиқа бахшиши зиёд, ман шуморо перебивать мекунам, акай Идибек, як дақиқа бахшиш, як бор дига овозои ман меояд? Бале, бале. Яъне гуфтестем, ки шумо 100% ози намедонен, ки ҳамин чиз дар куҷо наистагиай, ҳамихе? Не, не, не. Ва мо медонем, ки Ман Имом Бухорӣ не, ки кадом чизаш, мақсад, рақамоша намедонем. Намедонед, на рақамоша? Рақамоша намедонем, не ки. Мумкине ман як ояти Қуръон барои шумо бихонам, барое ки Қуръон сухани Худое, ки барои мегӯям? Албатта, албатта, барои чӣ не? Саломат бошем. Хаб шид. Ба фикрам, ҷои муайян кофтесайда, ягон ҷои номвайдай. Хоб, акай Дибек. Бародарам, ҳамиҷа ҳастӣ? Шукри Худо, ҷош ҷош везеба берун. Ҳамин ҷавоби овозои ман меояд? Нав омадесай, бале. Бале, кин бародарҷон тоҷик, дӯсти азиз, Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Агар шумо дар дастон китоби Қуръон дошта бошед, ман барои чӣ и ози оята ба шумо мегӯм? Ба хотири шумо гуфтем, ки ман дар зеҳнам нест, дар куҷоай ва чӣ хелай, ва худтон шумо биёвен, меёвен, одами мекофтагӣ, и гаптон қобили қабулай. Аммо вақте ки шумо суҳбат мекунен, соҳиби суҳбат, соҳиби сухан, вақте ки даъво мекунед, бояд шумо дар дасти шумо ҳамун мавод боша ё ки ҳамун далил боша, ҳамун далил бошад, ки баъдан буроен, бигӯен, ки дӯсти азиз Идибек, ҳамиҷа масалан ҳами хел гапай, ҳамия шумо чӣ хел мебинен, баъд суҳбат шурӯъ шавад. Алон аз он мо шумо мегӯем, ки дар кадом оят ё ки дар кадом китоб номери ҳамун гуфтагӣ, чизе ки шумо мегӯен, ҳамонро мо пайдо кунем, ки мо ҳам истифода барем. Шумо мегӯен, ки шумо худтон биковен ё ки намедонам куҷодай, ихелай ҳамин чиза. Ман як оят мехонам, агар иҷозат бошад, Қуръон дошта бошед, сураи Исро, 17-ум сураи Қуръон боз кунен. Овозои ман меояд алон? Бародар, овозотон омадесай. Бародармон ҳамраи дигариё шид. Масалан? Алло. Бале, тоҷик, бале. Связь надора ё намедонам, намедонам. Алон ҳамин овозои ман чӣ хелай? Хубай, созай. Хоб, бародар тоҷик, гӯш кун. Вала тақфу ма лайса лака биҳи илм. Парвардигор мефармояд, ки як чира пайравӣ накун, ки дар ӯ чиз ту илмша надорӣ, пайравӣ накун. Инна самъа валбасара валфуада куллу улаика кана анҳу масъула. Худованд чӣ мега? Мега, ки дар Связь-он гум шид, бародар тоҷик, микрофонта гирон кун. Ҳозир связи мо чӣ хел аст? Хубай, бародар, хубай. Бахшиш зиёд, мегӯям, ки даст нухоти расид микрофона, то есть телефона кишид. Бале, бале, бародар, бале. Як бор дигар, бародар тоҷик, шумо гӯш кунед. Парвардигор мефармояд: вало тақфу ма лайса лака биҳи илм, инна ссамъа валбасара валфуада куллу улаика кана анҳу масъула. Худованд мега, ки чизе ки илм надорӣ, дар он чиз пайравӣ накун. Барои чӣ и гапа мега? Барои чӣ? Ҳикматаш дар чи аст? Ҳикматаш дар он аст, ки вақте дониш надорӣ, мега, бе ягон шак гӯш, чашм ва дил, инҳо дар назди Парвардигор пурсида мешаванд. Ба ҳамин хотир маънои гапи ман ҳамин аст, ё ки маънои ин оят, ки мо далил овардем, ин аст, ки чизе ки намедонӣ, Аввал пайравӣ накун, чизе ки 100% медонӣ, баъд аз он пайравӣ кун, ки чашм ё ин ки шунавоӣ, ё ин ки дил. Як дақиқа, бародар, вақте ки ояти Қуръон хонда мешавад, шумо бояд камтар одоба риоя кунед, бахшиш. Ин чизҳо назди Парвардигор масъулият дора, пурсида мешавад. Ба ин хотир, агар шумо тайёр бубинен, тайёр шавен, бифаҳмен, ки тоғут чия, маънои асл, масалан, тоғо гуфта чира мегӯянд, тоғут гуфта чира мегӯянд, биёен, ҳар вақт суҳбат мекунем, мушкил нест, бародар. Ту бародари мани, ман бародари туюм, ман тия дӯст медорам, ту ҳам дигарро дӯст бидор ҳамчун инсон. Ҳамаи мо, иншоалло, бародар, инсонҳои хубем, ҳамаи мо инсонҳои хубем. Фақат як чиза барои худмон аз як ҷо як амал ё ки ҳаракати бада гирифта, санҷиш накарда, як ҷуда мегӯем ё ки амал мекунем, ҳамон чиз ба як кас дига маъқул намешавад, ки зарар мерасонад. Бояд ҳамин чиз аз байн рафта шавад, масалан, дашном, масалан, гапҳои бад, ҳамин чизҳоро. Мози ту мара насиҳат кунӣ, бигӯй ҳақорат накун, бачаҳои комментария менависа ё ҳақорат накунен, ман дар бари ту рост ҳайрон мешавам, ки ба чӣ хотир ҳамин яхе яхе бародарон мехезанд, мисол, гапҳои қабеҳ мегӯянд, ҳақорат мекунанд. Ман масъала барои чӣ овардам, акай тоҷик, гӯш кун, ман дига сина мерам. Ман масъала барои овардам, ки агар гапе бизанӣ, ки факт маълум боша, ман дар паҳлӯи ту ҳастам. Ман чанд бор Идибека эрод гирифтагим, гӯш кун, акай тоҷик, ча, гӯш кун, чанд бор Идибека ман эрод гирифтагим. Не, ҳоли ман суханам буд нашид, ака, сухани ман буд нашид. Ман мехоҳам ҳамон нуқта мардум бифаҳма, асли маънои ман баҳскунӣ нест, қатъи худат ҳамчун бародар суҳбат карданай. Ман чанд бор шудам Идибека эрод гирифтам, гӯш бигӣ, бародар, чанд бор ман Идибек бародарро эрод гирифтам. Бародар Идибек, ҳамиҷа ҳами хелай, ҳамон нафароне ки, масалан, дар дилҳошон як мараз ё ки як маризӣ доранд, як касалӣ доранд, медурӯянд аз бахилишон, масалан, як каса дашном медиҳанд ё ки ҳақорат мекунанд ва ғайра корҳо мекунанд. Бале, ман Идибека мегӯм, баъзеаш мегӯянд давлата, ҳукумата. Омадагим ҳамин сухана кардум ку, ҳамин сини ака Идибек. Охи, бес, бародар, бе, ман як бор бугӯм, ман нафаре нестам, ки иҷа барои Идибек ё ки Идибек барои ман ё ки барои як каси дига ҳамчун будромо издеваться кунем ё ки шӯхӣ бозӣ кунем. Иҷа гап гапи маҳорати суханрониам ҳаст, маҳорати илмам ҳаст, тамоми чира бояд иҷа ту вақте медурой, бояд тайёрӣ бибинӣ, бародарҷон. Манзури гап ман Идибекам эрод мегирам, худат ҳам ҳозир ҳам эрод гирифтам, ки бародар, ҳар сухане мегӣ, о эҳтиёт шав, ки ҳар сухане мегӣ, агар илмша надорӣ, Худованд манъ кардаги пайравӣ аз қабул мекунам. Медонӣ маънои тоғута ё намедонӣ? Ҳамин саволи маро ҷавоб де, ки акай тоҷик, маънои тоғута медонӣ ё намедонӣ? Бо як бор дига, бо бугум, як бор дига: тот, кто принимает законы против законы Аллаха, это тоғут. Нафаре ки бар Аллоҳ қонун қабул мекунад, ӯ нафар тоғут ай. Бес, ака, о, савол додӣ, гӯш ака, ака, савол додӣ, гӯш ку, ака, илтимос, хеле гӯш кардам, илтимос. Нафаре ки бар худ таъзимкунӣ даъват мекунад, ӯ тоғут ай. Нафаре ки як нафара бар дигар нафар барои таъзим кардан даъват мекунад, ӯ тоғут ай. Чо вай, бародарҷон? Дар мо барои чӣ гуфтум, ки дар мо Бародарҷон, бародар, охи ту зиди, ту зиди, медонӣ чӣ гап задисти, бародар? Ту зиди шарту шурути оятҳои Парвардигор гап задисти. Аллоҳ дар Қуръон мефармояд, ки мегӯяд, ки ла таъбуду шайтон. Ака, номи худ шукри худо наистаге, ман як бародари исломие дорам, ки Биёр, бародар, гӯш кун, бародарҷон. Номи худ мондаге ба ҳамин баробара, на ки бовар ки як бародари ба илму ба саводай, беҳад ҳурматш мекунам. На, гӯш ака, бигзор боз як як ҳадис, ака, дар худат мегӯм. Ҳамин, ака, дар ҳолати ҳозираи Тоҷикистон ба маро таҳлил кардан метавонӣ? Биё, бугӯ, бародарҷон, бугӯ, бугӯ. Бародар, ба Аввал молибес, лекин як чиз, акай тоҷик, акай тоҷик, як дақиқа, бародар, биму. Ман ҳами ай чанд қа пеш хита суҳбатота гӯш кардам, маҷбур шидам, корма баста кардаму дохил шидам. Гӯш кун, бародар, аввал мо бояд гӯш кун, бародар, аввал мо ояте ки ман хондум, Парвардигор мефармояд, ки ҳар он чизе ки илмша надорӣ, аз ӯ пайравӣ накун. Ҳозир ҳами суханое ки гуфтеси, гӯш кун, ҳамин ояти Худо, не, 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 ҳамин ояти Худо барои худат. Чуа гӯш намекунӣ, чуа гап мезанӣ, фақат вай мекунӣ, хотя бы ту худада дар кор нест и гапҳо, одамое ҳастае ки гапҳо дар корай. Фаҳмидӣ? Сабр, бача. Мо гап мезанем, мушкил нест, ки акай тоҷик вақт дошта бошӣ, и ягон кас ягон каса на ақорат, на даштон намекунад, мо бародарем. Ҳамин ояте ки хонда шуд, мега илмша надорӣ, и сухани Парвардигорай. Ҳамон ҷуръатай, бародартай, агар биёриш, мо савол тием, надонан, бо ҳамин оят хонда мешавад. Аз Худо боло гап задӣ, тоғут мешавӣ. Ҳамин худат ҳозӣ, ҳози худат, бародар, сухани Худо хонда меша, беодобӣ мекунӣ, чӣ намекунӣ, гӯш намекунӣ, ки бе ҳамин чӣ мега Парвардигоре, ки фардо ӯ ҷуръат тура биҳишт намебарад, раҳмати илоҳӣ аст, ки тура биҳишт мебарад. Агар ман суҳбатам нодуруст боша, маъқул набоша, дар охир бугӯ: бародар, дар анаи оят Парвардигор гуфтагие, ки ту агар бугӯй, ки ояти сураи, агар хато накунам, Моида, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون бугӯй, ҳар касе ки ҳукмронӣ намекунад аз он чизе ки мо нозил кардаем, Қуръон, ӯ кофир аст. Маънои кофира бояд мо бигем, бидонем, ку кофир аст чи аст. Намеша ки ҳукумат, бубин, бародар, ҳукумат чизе ҳаст, ки системаи инсониро барои мо нишон медиҳад. Масалан, светофор дар Қуръон нест. Сирх бошад, мегзариш ё меистӣ? Кӯтоҳ савол ҷавоб де. Инеми қонун нест дар Қуръон, ту чӣ кор мекунӣ? Ин мисолай. Не, акаҷон, гап 100%. Дар ҳадисам нест. Барои ҳамин оли бе, акай ҷокиҷон, акай тоҷик, дар саволи ман ҷавоб те. Ҳамин чизҳо нест. Бо давом гап мезанем. Охи ман чикор кунам? Мисол, акай Дибек мехоҳад. Хорошо, бародарам, светофор нест, чӣ кор кунем? На дар ҳадис аст, на дар оят аст. Мо бояд пайравӣ кунем светофора ё ки мо бояд ҳамин светофора гӯш кунем ки ё накунем? Ҳамин саволи ман ҷавоб де. Агар гӯш кардем, тоғут мешем? Албатта, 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 ба албат. Ҳозир худ гуфтести, ки тот, кто не принимает, ҳозир худ гуфти, тот, кто не принимает законы Аллаха, они являются тағутом. Ман нагуфтам. Тот, кто принимает законы против закони Аллаха. Нафаре ки бар муқобили қонунҳои Аллоҳ қонун қабул мекунад. Хоб, ҳамин масъаларо ту метавонӣ дар давоми дигар, дар барномаи дигар аз кадом китоб ва кадом саҳифа ба мо биёрӣ? Мо барои Акаҷон, ба Худо қасам, метавонам, иншоллоҳ. Тамом, гирифтӣ. Акай Дибек, бахшиш, акай Дибек, бахшиш, як сухани дига мекунам. Акай Дибек, як сухан дига дар ҳамин мақсад, ҳамин қадар суханҳои ҳамин бародар, як сухан дига мекунам. Ҳамин бародар ку бигзор, бигзор ҳамин гапи ма дар мисол противоречит куна, агар мақсад ки муқобилият куна, дигар гапш надорум. Мисол, бигзор ҳадиси пайғамбарае ки, ҳадиси пайғамбарае мега ки отрастайте бороду, отрастайте усы, чтобы отличаться от многобожников. Ҳам хеле ҳадис ҳастай? Ҳо, ҳастай, рост мегин, ҳастай. Ҳастай. Барои чи дар Тоҷикистони мо намемонанд риша? Барои чи? Ҷавоб битин, ҷавоб битин, бародар. Ҷавоб диҳ, ҳамира, ҳамира. Бародар, биё, ман ҷавоб метавам. Мо дар ҳамин ислом, исломи урфӣ, урфира мефаҳмед чия, ки мо ҳама медонад, ки чор мазҳаба. Не, мо Мо ака, мо дар мо ай мазҳаби химон гап мезанем, ака. Майлаш, ҳами охи ма аз куҷо сар кунам намедонам. Ма медонӣ чи, ай тоҷик бародар, аслан ма бояд, хай, инҷа таъриф мешавад, чӣ мешавад, аслан бояд ма гап занам, бояд гап занам. Э бача, сабр ки, э бача, гап заде, сабр ки. Аслан бояд ма гап занам, тоҷик бародарҷон, худат гӯш куву нафаҳмӣ, савол те. Барои чӣ? Барои ки ози чор мазҳаб мегӯ, мегӣ мо мазҳаби худмона меқапем, оз як одам дига дар и дурун шофи мазҳаб боша, бо ӯ иҷа савол пайдо мешавад, ки мега ту масалан мазҳаби хита меқапӣ, иҷа мо кием, чием? Яъне чор мазҳаб, ҳар чоруш эмомҳои ҳамин ислом, исломе ки мисол мо мешиносем. Чор мазҳаб, дар ҳамин чор мазҳаб ҳамин масъалаи риша ту медонӣ чӣ ҳукм дораву ва монданаш суннат медон? Биё, бисмилло, бугу, бародар. Ҷавоб мегӯм, ҷавоб мегӯм, албатта. Бугу, бугу, бародарҷон, ман интизорам. Хоб, вақте ки шумо сухан мекунед, нигоҳ кунед, я момент айда, вақте шумо сухан мекунед, мара а як калима меқапе, мегӯ ки ҷавоб бугӯ, доказать бикун. Но шумо на ҷавоб мегӯед, доказать мекунед. Нигоҳ кун, ҳазрати Умар, ҳазрати Умар риша чӣ ҳадис кард? Яки вақте ки як қабзаи риш, ҳамин хел аст, як қабзаи риш ҳазрати Умар гуфтагиай. Но дар мазҳаби химон пайғамбар гуфтагиай ки масалан ба тоҷикӣ бигирем, ришотон дароз куне, буртотона бигире, ай бисёр худоё худорӣ кунӣ. Хоб, ай мушрико, яъне ай мушрико худона дур кунӣ. Машалло, машалло, ин қаришаш мондагиай, не ки Тоҷикистон бирава, ҳамин рӯз метрошаш. Майлаш, акай тоҷик, саволи ман ияй ки ҳукми риш, ҳамин ҳукми риш, акай иди бигӯст, ҳукми риш дар чор мазҳаб. Риш як мусулмона, вақте риш як мусулмона дар ислом, агар мақсад мисоли гап мегирем, акай дибега, ма маҷбур кунам ришта бигир, ҳукми ҳамин баробар ба ҳамун нафаре ки ман сар як нафара гирифтам. Не, не, бес, ира бес, тоҷик, тоҷик бародар. Мулло мегирӣ, не, нагу. Бародарҷон, остаз, хушрӯ гап за, ҳалол. Мусулмона гирифтам баробар ба қатли мусулмонай. Майли, биби, бародарҷон, майли, хоб, не, намегем. Биби, бародарҷон, ҳамин гапҳоро худат, ҳамин гапҳоро Гапҳои ҳавоӣ нест, ин гапҳои ҳавоӣ нест. Тоҷик, я минут, бародар, я минут, я минут, бародар, тоҷик бародар, бибин, ҳозир худат як одами қатъи баҳс кардеси ки яъне ки китоба, яъне вақте ки гап мезанӣ, ҳозир ман агар ки як ҳадис гап занам, яъне ман албатта рӯи ин китоб гап мезанам ва ман медонам ки кадом оят дай, кадом, бегӯш, бародар, кадом оят дай. Ва мисол ту ҳар оятшам гуфта натонӣ, ту хатияби мақсади просто намемонӣ ки ҳамин бародар хита гап зана. Ҳами ту просто ҳамин қабул гӯ ки дар фалон китоб, фалон ҳадис, фалон кас фалон гап гуфтагиай. Худат як лаҳза, бародари ма, бародар, просто худат, просто и бародар тарбияш, илмаш, ақлаш тамоман дигарай. Ин наметавонад ки хита ҳозири хеле вай кунада. Худат боварам, ма хафа наша, 10% илми амира надорӣ, 10%-ша ман таъриф намекунам. Валлоҳи қасам, қаманам кади, як дақиқа. Охи, гӯш кун, ту намемонӣ гап занем, матра бо мегӯм. Агар ки ту да ин маънои гапҳо дар кор набоша, иҷо одамо ҳастае ки маънои гапҳоро буд дар кор, ки маъне бигиранд як чиз. Ҳозир ту намемонӣ гап занӣ, на худат маъне гирифтесӣ ва на тамошобин. Аслан барномаи ман ин барномаи дар бораи ягон барномаи исломӣ нестае ки бибурои ҳозир баҳс кунӣ. Иҷозат додам, та ки ту бидонӣ ки яъне маънои тоғут чиай. Ту маънои тоғута нафаҳмидӣ ва нафаҳмондӣ, буромадӣ, ай дигар ҷо омадӣ, омадӣ масъалаи риш қатӣ. Ман ҳозир масъалаи риш қатӣ ту мара гуфтесӣ ки бесагам иҷа чақанаша, гӯш кун, масъалаи риш қатӣ ту мара мегӯӣ ки инами идибег, мегӯӣ Тоҷикистон барава, риша мегиранд, мегӯӣ. Ҳамин як гапе гуфтеси ки дар ягон тай куҷо медонӣ мегиранд? Ман ина одаме Валлоҳи қасам, инам хеле худуд, инам хеле худуд, барои ки намемонӣ гап. Мега ки барои дар Тоҷикистон ба риш гаштан мумкин нест. Ина аэропорт, инаи зал ашидан, ина дидесте, ина омада будун як моҳ, ина тари гаштам. Ягон кас мара ягон гап нагуфта. Иншааллоҳ ина бо сафар дорум, на зал аждаин даем. Иншааллоҳ бо мерам. Ина чӣ ина ҳеҷ кас чӣ нагуфт? Хоб, гӯш, ман ҷавоб мегӯм, акай Дибек. Ман ҷавоб мегӯм. Ором, бале. Хоб, хоб, акай Дибек. И хелай ки марам ака вақте ки рафтам Тоҷикистон, хел риш доштам. Хел риш доштам, рафтам. Қапиданам, ӯ кабинетак бурданам, ису усу. Даже то ҳамун ҷои макон зист ман рафтам. Наша чиз омад. Ака и хелай ки ради показуха ку одамое ки интернетро пахш мекунанд, ҳеҷ намегӯянд. Ман намедонам барои чӣ шумо ҳамеша намебинед ки Майли, э бародар, як бор биё ҳами ман суханма то охира бикунам. Бародар тоҷик, бовар ка мегумон. Ман ҳами гапи тура гӯш кун, бародар. Ман ҳами гапи Дибек бародар. Як гапи гап зад ки як бародар як чиз бигиранд, баъд гап. Майли. Майли, бибин тоҷик, илтимос, яр гӯш кун, розӣ наша қатъи гапҳои ман. Биё гӯш кун, розӣ нашав, аммо мешавам хе. Бибин бародар, ман аз шумо пурсидам ки риша гирифтанаш ҳукмаш чи аст ва пайғомбар дар ҳамин бес толи бес салосима наша. А ҳадис биёр ки пайғомбар гуфта боша ки агар касе риши ягон каса бутошта, гӯё сари як каса биридай. Ҳамин ҳадиса мо интизорем айтем. Хоб, хоб, тамом, тамом, тамом. Агар наовардӣ дар пеши тамоми мусалмонон гӯш кун бародар, гӯш кун, саросима наша бародар. Наовардӣ дар пеши ҳамин бинандаҳо, аз ҳамин бинандаҳо бахшиш напурс. Буро бугӯ ҳамин ҷа ман хато кардум. Бес, оли бес бародар, бес. Хеле гапода нақапе. Хеле Не, ман ихели гапода, э бародар, э бародар, ту ё ки ман биё ихе гап мезанем. Ту аз номи Идибек гап зай, аз номи як кас дига гап за ки чира қатъи хушрӯ гап. Ту аз номи Худову Расул дурӯғ гуфтести. Мефаҳмӣ, ту золимӣ бародар, хафа наша. Аллоҳ мега: ва ман азлами мимман ифтаро алаллоҳи казиб. Имони шумо ку таво заифе ҳастай ки дар таво заифе ҳастай ки Астағфируллоҳ ва атубу илайҳ. Як плюса бинеку, 10 минуса ку, 10 минуса фаромӯш мекунӣ. Бародар, гӯш кун бародар. Ман шумо қатъи акай тоҷик, ман шумо қатъи гуфтам ки аз номи Худову Расул дурӯғ наген. Ман ягон гапи бадат задам? Валлоҳи қасамат гуфтам, сета қасами исломия, валлоҳи билоҳи таллоҳи. Ман дурӯғ нагуфтам. Чӣ валлоҳи билоҳи таллоҳи? Абдуҷалол. Акай Дибек, ба худо қасам, ҳозир ман мегӯм хидмат. Ман киюм, чиюм, ай куҷо ман мегӯм хидмат. Ҳозир ман бародар номша ина мирам номша нанависа. Гарчанде ки пуштибони шумо Э бародар, бародар, ман дар кор боша? Дар кор. Не, ман дар кор нест, ман интерес ҳам нест. Гӯш ки ман номи тура на, гӯш ки ман номи тура напурсидам, нависан рӯй карданд. Гӯш ки ман як чизет мегӯм да. Ту ҳозир як имон заиф мегӯй, ту маънои тоғута гуфтӣ панҷ маъноя, ту як маънои пурраи наёвардӣ гап занӣ ва барои чӣ қабул намекунӣ? Нафаре ки бар зидди қонунҳои Худо қонун қабул мекунад, тоғут. Биё акай Дибек, акай Дибек, як дақиқа мара гӯш кун. Нафаре ки бар зидди қонунҳои Худо қонун қабул мекунад, тоғутай. Тоҷик бародар, гӯш кун. Касоне ки ина тихе бугӯ, ама мегӯм ки касоне ки аз номи Худову Расул дурӯғ меган, мардима майли худшон мекунанд. Саросима нашав, саросима нашав бародарҷон. Майли, хоб, гӯш кун бародар, як бор гапа гӯш кун, гӯш кун бародар, ина худат. Ман мегӯм кадоме ки аз номи Худову Расул дурӯғ мега, мардима сӯи худаш мекаша, аз роҳи Худо боз медора, ана вай тоғутай. Ту ҳақ дорӣ бугӯ ки бародар, гӯш кун, бес як дақиқа, оли як дақиқа бес, ту бугӯ ки бародар, биёр иҷа оята, биёр иҷа ҳадиса, мо бухонем, истироҳат кунем, роҳат кунем, ё ки намедонам чи аз ҳамин чизе ки ту бояд мегӣ, мо истифода барем. Як лаҳза биё бародар, гӯш кун тоҷик, як лаҳза бародаро бесен. Тоҷик, гӯш кун. Гӯш кардам, гӯш кардам. Бара якта на гӯш мекунӣ, на мемонӣ гап занӣ, на охи маънешам мефурад гап занӣ. Ту ҳадиса гап мезанӣ, намедонӣ ки кадом вайдай саҳифадай, кадом вайдай. Ман намедонам ту чи дар бораи чӣ гап зестӣ. Барои ҳамин бародар гӯш кун. Барои мавзӯи ҳамин рӯзаи мо ягон гап гуфтанӣ? Не, бин, акай барои мавзӯи ҳамин рӯзаи мо ягон гап Акай Идибек, акай Идибек, як дақиқа, бахшиши зиёд, акаҷон. Як чиз охирон, ки барои мардум маълум шава, ки тоҷик бародарҷон, ҳамин худат ҳозир ҳаминҷа дур омадӣ, худат вақти мавзӯъро сар кардӣ, дорӣ саҳифаи китобе, ки гуфтагӣ, ки ҳамин дар эфир ҳамура саҳифаи китобша дорӣ ё надорӣ? Небоша, интизорем эфири дигар. Тамом. Майли, ман барои чи ҳаминҷа дур омадам? Барои чи ҳайрон мешавам, ки барои чи шумо дар як чизе, ки умуман лозим нест, меқапем, нестена, а як чизе, ки лозим аст, факт, далелро, доказательство намеқапем. Худову Расул гап задесай, чӣ хел лозим нест? Ту чӣ гуфтаси? Ана, бес, бес, акай Дибек, бес. Президенти шумо айноми Худо Расул гап назад? Нагуфт, ки ҳиҷоб мардум бефарҳанг? Не, акай Дибек, накуш, хеле накуш. Намекушам. Сухан гапора сухан накард, ки сатра мардум бефарҳанг мепӯшад, рӯза нагиред? Ҳамин гапро нагӯй. Гӯш кун. Ҳамин гапро нагӯй. Хоб, як лаҳза, бес, як лаҳза, як лаҳза. Шумо намедонед, ин ҳами шукри Худо наест, ки як гурӯд бисӯза. Ту чӣ хеле, ту чӣ хеле мусалмони? Ҳамин гапо рост мега ҳамин бача, ҳамин бача рост мега. Мега, ки ҳамин бародар илм дорад, чӯ ҳамин гапҳоро намега? Чӯ, масалан, як дақиқа сабр кун, э бародар. Бес, бародарҷон, сабр кун як бор, агар хоҳиш боша. Акай тоҷик, хаб кун, ман тарафи худта бигирам, гап занем. Бугӯ, ки бародарҷон, ҳамин ҷа ҷаноби олӣ ё ки сардори давлат ҳамин гапҳоро гуфт, ки баъзеҳо аз ҳамин корҳои худшон намедонанд, гумроҳ гаштанд, куҷо бираванд. Ҳамин гап да ту шак дорӣ? Шак ҳамин иҷа баъзе набуд, баъзе набуд. Майлиш, ҳоли як дақиқа, бес, бародарҷон. Ҳеҷ вақт касе бошад, набошад, ҳеҷ вақт айноми тамоми миллат як хел гап зада наметавона одам. Бибин да, бародарҷон, дар чор, дар чор, дар чор, оли бес, сабр ке, бародарҷон, гӯш кун. Вай марда, гӯш кун, бародар, вай мардак одамои олӣ қатӣ мешина, одамои давлатҳои арабнишин қатӣ мешина, ки ҳукуматҳои, масалан, арабу ғарб ва дигар шарқ, ино қатӣ мешина ва таҷрибааш зиёдай. Одамои ҳиҷобдор дар зиндагишон чӣ кор мекунанд ва чӣ кор кардестанд, тирам медонӣ, бародарҷон, хитам хушрӯак медонӣ, тирам хушрӯак ақорат кардагии сатрдорора мефаҳмӣ. И як дуюмаш, бародарҷон, ҳозир масъалаи рӯза, Рамазон мегӣ. Як рӯз ҳамин акаи Идибек мо да вақт, мо ай фурсат истифода барем, маънои ҳамин рӯза ё ки, масалан, Рамазон ё ки савм, маънои ҳаминро барои мардум бигем, ки киҳо метавонанд гирифта ва киҳо метавонанд ҳаминро бихӯранд. Мешавад, биё саросима нашавем. Ҳозир бибин да, бибин, бародарҷон, ҳозир эҳсосот да дода нашав, бародар. Худованд и хели илм ё ки и хели, ман мутмаинам, ки и хели рафтору илма ту аз роҳи Худо гирифтагӣ нести, бародар. Хафа нашав, я ором гап зан, ором гап зан, э бародар. Ту ҳозир медонӣ, ҳозир як гапе гуфтӣ, ки ман ҳамиҷа камтар асабӣ шидам, ки риша бигирӣ, гӯё калаи одама гирифта. Бес, бародар, қасам ба Аллоҳ, қасам ба Худо, э бародар, чизе ки гуфтести, бародарҷон, ман тӯҳфаи, як тӯҳфаи хуб мекунам, агар ту дар ҳамин кор ту далил биёрӣ. Ту фикр накун, ки иҷа далил, чизе ки ту ва шайхҳои худат мегӣ, ӯ далилай. Далил ӯае, ки чизе ки Расулуллоҳ аз номи Худо мега, аёдат набуд. Хеле кадом шайх, гӯш ки, бародар, гӯш ки, бародар, касе ки, гӯш ки, бародар, касе ки аз инкора, аз, гӯш ки, бародар, инкор мара бибин, бародарҷон, як барбар домуллоҳо, як барбар нафароне, ки даъвои ислом мекунанд, вайҳо беришанд, сабабҳош ҳархела ҳай. Э бародар, ислом роҳи ҳалла ёфтагиай. Бибин, ман ҳозир як чиз мегум. Ту агар аҳли Қуръону аҳли ҳадису аҳли илм бошӣ, Аллоҳ дар Қуръон Ҳозир ман хита мефаҳмонам. Ҳамин гӯшти хуга дурустай хӯрдан тоҷик? Ман бировардум ша, бародарам, бубинен. Не, бидурориш, ман ҳамин саволи маро ҷавоб та, акай Дибек, барои мағзи сараш ҳуй шава, ки бифаҳма гап дар куҷоае. Ҳамин Худованд гӯшти хуга дуруст гуфтагиай бихӯрен ё ки гуфтагиай ҳаромай? Албатта. Лекин як одам, бибин, бародар, оли бест сабр кун, як одам агар хушрӯ гӯшти гапҳоро, ки ҳикматҳои қуръонияи, як одам агар гӯшти хуга бихӯра дар зарурат, дуруста ё не? Дар зарурат, агар дар ҳолате ки ҳамун ягон ғизои дигар хӯрданӣ надошта бошад, ғизои хӯрданӣ надошта бошад, ки ҳамун мақсад агар нахӯра, шояд ки ба марг расад, шояд ки бимирад, дар ҳамун ҳолат дуруст, дар ҳолате ки дигар ягон имконият надорад. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Бубин, ҳамира шумо медонед, алҳамдулиллоҳ, ки ҳами дар шариат ҳаст ва дар шариат, мисол, ту метавонӣ истифода барӣ. Ҳикматша фаҳмидӣ да чиай? Ҳикматаш да ова, ҳикматша. Ҳозир ман агар бипурсам, хафбиё намепурсам, барое ки шояд хато ҷавоб дӣ. Ҳикматаш даие ки мисол ҷаи хелаки, мисол, ман гуфти гапо, бародари ҳамхун, ҳам гуфти гапо, ҳамдини ман мусулмон, алҳамдулиллоҳ. Мақсади ман ин нест. Ман намедонам ҳозир ман барои чӣ хел ҳамҷа баҳсро разбор кардам, ман иша намедонам, рости чӣ ба ҳамин кор сар шид. Яке бародар, мақсади ман ин набуд. Фаҳмо, биё ман ҳикматша гап занам, бародар, истифода бар, хуб мешавад. Мумкин аст? Хоб, Худованд вақте ки моро ин чиза мисол зад, аввалаш ки бояд мо бубинем, дар ҳамун замон дар Арабистон хинзир ё ки хук вуҷуд дошт ё надошт. Бигзор ки хук вуҷуд дошт, бигзор, аммо дар замонаи мо ҳам вуҷуд дорад, баъзе ҷода вуҷуд надорад. Масалан, дар Тоҷикистон кам дида мешавад. Лекин чизе ки кам дида мешавад, чизе ки кам дида мешавад, чизе ки аслан истифода бурда намешавад, аслан ҳозир дар ҳамин шароити мо ҳеҷ кас ҳозир аз гушнагӣ намурда, ки хук бихӯра. Ҳатто Худованд ҳамира мисол зад. Ту фаҳмидисти, чӣ мегӯм, ки роҳи ҳамаи мушкилӣ дар дин ҳаст. Тунгароӣ наки пайғомбар гуфт бимонен риша, тамом, бимон риша, бидавон, блутота бигӣ, бигард. Ҳозир ман агар бугум дар бораи ҳиҷоб, оли бест, як дақиқа, ҳозир дар бораи ҳиҷоб, ки ҷилбоб меояд, ҷилбоб суҳбат кунам, дар бораи рафтору кирдори мардонагӣ, масалан, ки Худованд дар Қуръон мефармояд, ки муъмино бояд чӣ рафтор дошта бошанд, вақте суҳбат да чӣ хеле бошанд, дар ҳамин рафти суҳбат, ҳозир худ задӣ аз гапи паёмбар, чандин корҳое ҳаст, ки фарзи илоҳӣ дар дохилаш аст, ӯро мо анҷом наметиҳем, ӯро мо амал намекунем. Мефаҳмӣ, бародар? Як сунната, масалан, овардӣ, гуфтию шояд дили чанд кас дигара ранҷондӣ. Бибин, ба ҳамин хотир агар ту бухоҳӣ, ки як баҳсу мунозира, масалан, ё ки чӣ мегӯянд, мусоҳиба, ё ки ягон бародар, агар ман ҳама қадар мегӯм, тоҷик бародар, ман сета ҳамхел бародаре ки дорӣ, биги биёр ҳамиҷа, тайёришона хуб бибинанд ва бародарона суҳбат мекунем. Инаи гапҳоро агар мо ҷавоб дода натонем, мо мард ҳастем, мебироем дар ҳамин дохили барномаи бародар Додарҷон Идибек да мегӯем, ки мо саволҳои шуморо ҷавоб надорем, мо да вақтем, мо дар саволҳои шумо ҷавоб меёбем. Ҳама чи бо китоб хеле намеша, бародар. Ҳозир аз пеши худат бугӯй, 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 2000 одам хита гӯш дорад. Ман дар ҳоле ки оята хондум, акай, бояд чӣ кор мекардӣ? Ту бояд гапа бас мекардӣ, ки бема на самом деле, дар ҳақиқатан илмша надорум. Парвардигор мега, ина бибин, худат дар бораи мо анзалаллоҳ суҳбат кардӣ, ҳар чизе ки Худованд ё ки Худованд закон додааст, ҳар касе ки зиддиш гап зана ё ки зиддиш амал куна, ӯра тоғут гуфтӣ. Не ки дар асл ҳамон оят хонда шид, гуфт илмша надорен, пайравӣ накунен, ки гӯш, чашм ва дил, ин чизҳо дар назди Парвардигор масъулият мебаранд. Ту бояд ҳаминҷа темаро мекуштӣ, тамом темаро мекуштӣ, остак мегуфтӣ, бародаромо. Ман тайёр мебинам, ин масъаларо хуб мебинам. Ман 100% дар мобайни ҳамиқа одам мегӯям, ки ҳар он чизе ки худат панҷта гуфтӣ, ӯ панҷта нест. Бо ма дар кор шава зиёд мегӯм, ки зиёдтиаю, аммо ҳар чизе ки худат гуфтӣ, ӯво нест. Барои чӣ? Барои ки Худованд дар Қуръон душмана душман гуфтагиай, тоғута тоғута тоғут гуфтагиай, мунофиқа мунофиқ гуфтагиай, кофира кофир гуфтагиай, мушрика мушрик гуфтагиай, муъмин, муслим, муҳсин ва муттақӣ ва ғайра чизҳо. Яъне ҳамаи ин чизҳоро агар ту комбинатсияша бидонӣ, бес бародар, комбинатсияи ин гапҳоро бидонӣ, комбинатсияи ҳамин гапҳоро бидонӣ, ҳеҷ вақт ай ин чиз сар намекунӣ. Ҳозир ман барои маънои тоғута гуфтан ман бояд аввал як чизро бифаҳмонам, ки маънои раб, маънои раб бояд одам бидона. Раб вақте ки раб, раб вақте ки банда, Аллоҳ раб банда. Не, раб нест. Биё, не, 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 ту раб, раб, ти раба бародар ба забони русӣ перевод дорӣ. Раби ки ба забони арабиро ман дар назар дорам. Гӯш кун, бародарҷон. Хуб, ина биё, як саволи оддӣ метам, некем ҳамин савола барои худат, акаи тоҷик, бисмиллоҳ бугӯ, як саволи осонат метем. Мумкин Не, ма ҳамин гуфтам, не ки бигзор ҳамин сураи, гӯш кун, бародар, и аслан и гап ҳамак намехостум бугӯм, не ки ман мехоҳам бифаҳмонам худта, ки ман дар кадом дар кадом ма мақсад ягон гуфт гапо қори қуръонистон. Не, гӯш кун, намозута мехонӣ, бародар? Намозута мехонӣ? Алҳамдулиллоҳ. Хоб, гӯш, бародар, ман мехоҳам бифаҳми худат, ки ман дар кадом зинаем. Ман барои маҷбурам, ки камакак таърифам кунем, ки ту камтар чашми паст қатӣ мебинӣ мана ё ки мора. Як чиз, ҳамин сураи Фотиҳа якум оятша ҳам хел хато қатъиан бихонӣ, дуруста, мисол, мо қабул мекунем. Куябор метавонӣ бихонӣ? Куҷо шидӣ, бародар тоҷик? Ҳамин мавзӯъро ҷазир карда, ҳамин ба орзуош расид, бовар кунем, бародарам. Таваккал ба Худо. Ман ба ин хотир, акаҷон, ин гапҳоро гуфтаистам, ки мардум дунболи ҳар хе ҳарфҳо ва суханон нашаванд, барое ки одам бояд худша ҳурмат кунад ва ҳамон одаме ки суҳбат мекунад, бояд ҳамон гӯшкунандаҳоро ҳурмат кунад, ки навозду ҳар чӣ гап назана, ин мардум гӯш кунаву қабул куна, ҳоҳо бага. Аз ӯ гапҳое ки суҳбати хуб мерава, ӯ маъне надорад, ки ӯ одам дар гапи суҳбати хубаш дар роҳи ҳаққаи рост, то вақте ки далели осмонӣ надошта бошад. Хай, тоҷик бародар, набошӣ, мо аз берун мекунем. Идибек додарҷон, Худо ёрат боша. Мо аслан сарам накардем, аслан ҳеҷ гап ҳам нашид задав, аммо хай, ҳам хел намедонам. Худо ёртон бошад. Бибинем, бародари азиз, бисёр бахшиш, ай мавзӯъ бисёри баъд бера рафтем. Хоб, тоҷик бародар, бибинда, иҷа ном фамилия тамроҳӣ кардан, вай тамроҳӣ кардан. Бибин, як чиз мегӯм, худат савол метиҳем, маънои савол бояд ҷавоб дошта бошӣ, дар худат ҷавобаш нест айта. Як дуюмаш, вақте ки аз номи Худову Расул гап мезанӣ, бояд дар иҷа сахт қабида шава. Яъне бояд мақсад бояд, набояд ки мо гузар кунем ай чизо. Ин чизое нестае ки мо гузар кунем, чунки иҷа тамошобиное ҳастае, ки бояд ба худшон як чиз бигиранд, новобаста ки аз кадом сухани мо ва аз кадом гапи мо ва аз кадом калимаи мо, бояд ба худшон як чиз бигиранд. Намешавад ки мақсад ки ту худат ҳар чизе ки бихоҳӣ, ҳамура бимонӣ, гап занӣ ва ба ҳамин вай. Мавзӯи имрӯза дар бораи кӯлобиву ғармӣ ай. Яъне ки мақсад, ҳарчанд ки мо, яъне ки ман хостум ки мо уверен будам, ки маънои гапта намедонӣ, ба ҳамин хотир ман гап задам. Яке аз ҳамун ҳозир агар ман бугум, ки ту мақсад яке аз пайравои гурӯҳи 24 ё мақсад Ҳизби Наҳзати Исломӣ ё Паймони Миллӣ, агар ман бугум, ту немегӯӣ. Не ки ман мегӯм ҳов. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ту, яъне дар байн вақте ки асабӣ шудӣ, худта аллакай фош кардӣ, ки президентони хеле вай президенти мо, мақсад президентон гуфтӣ, сатри ҳиҷобам вай ман кардай. Ту ҳамон хел ба қаҳр ғазаб аллакай тихта фурӯхтӣ. Бибин, тихта фурӯхте ки мақсад президентон ҳам хеле кардай, правильно? Ана ки президенти хитона бибинагне, агар ки президенти мо хеле боша, яъне ин қонунро ки бировард, ин пешниҳодро ки кард? Президенти шумо кабирии саг кард. Гӯш кун, ҳаром, нигоҳ, гӯш кун, чӣ мегӯяд. Дар дин, дар виҷдон, дар хӯрдан, дар чаро бонувони Наҳзати Ҳизби Ислом либосҳои туркӣ, эронӣ, арабӣ мепӯшанд, аммо либоси миллии тоҷикии худморо намепӯшанд? Давомат мекард модари муҳтарам ба дигар раисони ҳизбон савол ки оператор бародар рӯзи як одам танҳо ҳизби Наҳзат нест, модари муҳтарам, ҳамаи мо тоҷик ҳастем, ҳамамо мусалмон ҳастем, ҳамаамон дар чорчӯби як конститутсияи демократӣ зиндагӣ карда истодем. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи шаҳрванд озодӣ додааст. Озодӣ дар либос, дар гаштан, дар сухан, дар дин, дар виҷдон, дар хӯрдан, дар ҳамаи чиз. Ман либоси ҳозир дар либоси ман чи аст? Тоҷикӣ аст? Европоӣ аст, касе тоҷикӣ нест. Яъне ман ҳаминро дӯст доштам, одат кардам. Хоб, ҷаҳон ҳаминро пӯшида истодааст, манам пӯшида истодам. Баъзеҳо суол метиҳанд, барои чӣ худат ҳамчун раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон сала надорӣ, риш надорӣ? Хоб, мегӯям, ҳозир ин зарурат нест, ин авлавият нест. Муҳим ҳозир мусалмони хуб будан, исломро муаррифӣ кардан, Тоҷикистонро муаррифӣ кардан аст. Апа, салому алейкум. Гап мезанед шумо, апа, мардум мефаҳманд, шумо вайро мефаҳманд. Ман ба ягон кас эрод намегирам. Баъзе дӯстонам апа, гӯш кардастед мара? Ҳиндуӣ мепӯшанд. Духтарои тоҷикам дидам, ки Алло, ҳозир апа, вайшид, ман шуморо мегӯм, гап занед, микрофон чага гиром мекунам, эфир даем, ватсап гап занед, шумо гап мезанед. Арабӣ дорад ё туркӣ дорад. Мо дигар дар як давлати демократӣ зиндагӣ карда истодем. Ҳиҷоби исломӣ, сатри исломӣ, ки ҳамаи ё аксари бонувони Наҳзати Исломии Тоҷикистон риоя мекунанд, ин фақат як либоси хос нест. Ҳамон гардиву вай румолҳои шоли тоҷикию куртаи атласу чакани тоҷикӣ, ки модарову хоҳарони мо як асрҳо пӯшиданд, ҳамон ҳиҷоби исломӣ аст, ҳамон тибқи расму русуми исломӣ аст, миллӣ ҳаст. Вале агар як духтари ҷавон барои он ки дар як ҷо кор мекунад, либосаш чиндатар бошад, масалан моделҳои хуби туркиро имрӯз интихоб кард ё як модели урупоиро бо туркиву бо тоҷикӣ омехта кард, ин дигар ҳаққи он аст. Дар Наҳзати Исломии Тоҷикистон либоси тоҷикӣ ҳаст, либоси аврупоӣ ҳаст, либоси туркишам ҳаст, ҳамаи чиз ҳаст. Мо ба қалби инсон аҳамият медиҳем, ба ақидаи инсон, на ин ки ба либосу ба зоҳиру ба ришу ба галстуки. Тоҷик, фаҳмиди гапа? Инаи президенти шумо буд. Акай, хато мекунӣ, хато мекунӣ, ака. Бия лаҳза, гапҳои ҳамин кабири саг дар розӣ ё не? Не, албатта не. Иҷа ватсап да гапу дорам. Апа, салому алейкум, гӯш кунед, гӯш, гап занед, апа. Ассалому алейкум, бародарон. Одибек, саломи мара ба ҳамаи бародарони ин барнома бирасон. Ман гуфтаниям, бародар тоҷик, мана ҳама қай хапт медоронанд. Ҳар тараф дунявӣ ва исломӣ гуфта гузаштанда сабр, тоқат, сабр беҳтарин чиз аст. Ҳамин бародари исломӣ қоҳрӣ боша, агар қоҳрӣ чанд бор гуфт, хаб кун та бифаҳмонумуд, хаб намекунӣ, саволат мегӯӣ, ки ман ваё ростам, яъне ки гапи ваёра маъқул дорам. Раст, гапи ваёра маъқул дорӣ, охи бира қатъи ҳамуно гап зан. Гапи хита дар инҷа ҳеҷ ка намефаҳма. Мефаҳмӣ? Бародари аҳли имон, ман як чизи дигара хотиррасон мекунам, ки мегӯӣ, ки ман ба ҳамуно ҳақам, не ки мегӯӣ ман ӯ тараф нестам. Ба ино ҳаққи, ба ин тараф мегӯӣ ҳаққам, як савола та а интернет гирифта. Кадом мактаби забони русиро хондаӣ? Номбар кай Тоҷикистон? Тоҷик, гап мезанӣ, тоҷик? Чи савол шуд, кадом мактаби чи? Ҳамура ай интернет гирифтӣ, хондӣ. Иҷа мардум гов нестанд, нигоҳ доранд, ҳама гӯш доранд. Э бад, э бевай бадбахти ҳаромзод, бевай бадбахти ҳаромзод, ман 16 сол хондам. Ту қаданалати ҳаром. Я лаҳза ором шав. Вақти қатъи йигито гап мезанӣ, ай ӯ тараф нестам, қатъи ваё мувофиқ, ай и тараф нестам, қатъи ино мувофиқ нестӣ. Тай кадом тарафи, ай кадом тараф гап мезанӣ? Як савола додӣ, ҷавобша биги охи. Худованд нигаҳбон. Иҷа ҳар як зану марди тоҷик шиштагӣ гӯш дора. Иҷа масъалаи дунявӣ ва қиёматӣ рафта истодааст. Ту чи чи савсата хондаи, рут сиёҳ, чин чӣ мегӯ? О, ма ба ваё маъқулам, о, ба ваё маъқули, бира қати ҳамуно гап зан. Саломат бошед, апа. Ака, гӯш кун, гӯш кун, тоҷик, тоҷики куҷое бошӣ, ҳами бародари қоҳрӣ 10 бор мегӯяд: бародар, гӯш кун, та то ахира бифаҳмонмад. Хуга гуфт, масъалаи светофора гуфт, чизои дунявие ҳастанд, ки мо бояд имрӯз истифодашу барем, ки ба як тариқа биброем аями ситуация. Не ки бачаҳоро баранд, зиндонӣ кунанд, ҳабс кунанд, пулошона бигиранд, шайтонишон кунанд. О, ту чӣ ба намефаҳмӣ? Гапа биромада иҷа фатва се гапа як гап кун, бугӯ. Меган, суҳбати марди Худо мардат кунад, суҳбати ҳар носазо сардат кунад. Ту мефаҳмӣ, ки на и тарафи, на ӯ тарафи, на дар мобайни, на гапа гӯш мекунӣ. Охи, иҷа мардум, миллион миллион одам гӯш мекунад баъд пеш. Модари азиз, ман бисёр бахшиш мепурсам аз шумо, бисёр бахшиш. Алҳамдулилло, ака, як чизае ки ҳама мақсад ва забонша як вай карда наметавона, нигоҳ дошта намешавад. Агар ки шумо ягон гапи бад мегуфтед, мақсад, ин гапҳо лоиқи гапҳо аслан шумо нестен. Ҳазор бахшиш. Ояти Қуръони Шариф гуфта истодастуд, фаҳмонда истодастуд, ту намефаҳмӣ. Мегӯӣ, ки ман ваёра маъқул дорам. Ман ҳамун савола, чизе ҳаст, ҳамун савола бугӯ. Охи, сатр аз сатр, намоз аз намоз, одам аз одам, ин ҳамиҷа маълума, тафовути зиёд дора, тафовуташ зиёдай. Сатра мебанданд, чим чӣ коро мекунанд, ҳама дидистанд, ҳама фаҳмиданд. Ин ҳамиҷа худат аинаи мардако фарқи калони калон дорӣ. Охи, бес гӯш кун, та бифаҳмонанд. Хая, савола ки 10 бор додӣ. Апа, ҳазор бахшиш, ки мешавад хеле ваёи ҳастае, ки ино ҳамин қадар ақл доранд, ҳамин қадар тарбия доранд, ҳамин қадар шунавоӣ доранд, ки яъне мисли ҳамун устодошон мебироянд, аз номи Худову Расул гап мезанану баъд дар вақти тангӣ бояд як, яъне мақсад, тарбияшона бояд нишон бутанд. Хай, маълум, уже гуфта, ки шогирди Иқболай, дига ягон ҷои пасту баландаш нестай. Фарид, салом алейкум. Фарид, салом алейкум. Оилавӣ проблем, чӣ гапе гап зеси? Эй, субҳоналлоҳ. Иқболбӣ, Иқболбӣ, ҳамон алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Бародар, як овози телефон чия, бикиш, бародар, телевизор чия. Салом алейкум. Бародар, як шума ҳамон микрофон телефон чия дар пеш, бикшамра. Сосида. Бале, бародар, бале. Сосида. Бале, бародар, бале, соз шуд. Созе, акай Дибе, хуби, саломатиё соза? Хуб, раҳмат, бародар. Бародар, телефоне дар пеш ё намедонам, мақсад, ё телевизора овоз дубора омадеса. Ҳаракат кунем, бародар, ай сарака будорем, ҷони бародар. Бародари ватандӯст, салом алейкум. Алейкум салом. Сози, акай Дибек, саломатиё хуба? Раҳмат, бародар, шумо нағзен, хубен? Шукри Аллоҳ. Аввалан ҳазор раҳмати Худо ба он бобои қорӣ, баъд ба ҳамаи апа Айнум, ҳамон бадбахте ки хича тоҷик мегирам, ман ҳамин модар бахшиш мепурсам. Ҳама хел одаморо акаи бегирам нате гум шукр. Иншалло, иншалло, мефаҳмам, бародарам. Хай ака, ино гуфтесам ку ҳамаи ранг ҳамун устодошон мебиранд, аз номи Худову Расул гап мезананд, дар байн баъд меоянд, тарбияшонро нишон метаҳанд. Кӯдакон охир ки ҳамаш кӯдак, ҳамин бародаро ки шумо пуштибонӣ аз амуно мекунед, ба Аллоҳ қасам, охиртон гипнозтон мекунанд, ҳамин хел мешавед. Бале, бародарам. Кайдибек, ба Худо, як бори дига агар модари азиз гӯшум кесто бошид, айнуми ҳамун ҷоҳил бахшиш. Ӯ як ҷоҳилай. Ба Худо, акай Дибек, мара ворид накардид, аммо ҳамун одам қади хушрӯ чахчах кардани будам, воридам накарди, ӯ қадар нахо ин модара нагуфт, ӯ ҳам модари хича гуфт, духтари хича гуфт, апаву хоҳари хича гуфт. Ҳама барои ҳама зан барои мо модарай. Саломат бошед, бародарҷон. Акай Дибек, Худованд беиқболат накунад, Худованд садсолат кунад, бародар, ки ҳамин ҷавонора ҳамин рай бад гардондестой, факт далело қатӣ беҳтарин ака. Худованд айт ризо боша, акай Дибек. Ҳазор раҳмат Худо. Ҳазор раҳмат. Худованд нигаҳбон боша. Бисёр миннатдор. WhatsApp, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум салом раҳматуллоҳ. Дуруд ба шумо, шаб бахайр ба шумо Идибек ва ба тамоми бинандагон, шунавандагон ва мухлисону ҳаводорони барномаҳои ҷолиби худат. Саломат бошед. Ман як зинда бошед. Идибек, ба шумо савол. Бале. Ман аз маврид, масалан, дар бораи ҳамон барномае ки номгузорӣ кардагӣ, дар ҳамон вай кунам ё ягон бале нисбати навангӣ нафари тоҷик буд? Не, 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 иншаалло, иншаалло, ё рӯзеш мешава, мефаҳманд, ба худшон як чиз мегиранд. Мавзӯъ дар бораи ҳамин, яъне мақсад ҷавоно, ҳамин ҷавоно, яъне мақсад ба бале, бале, гӯш кардесен? О, Идибек, гӯш кунед, ман бисёр дар мавзӯи тоҷик ба вай кардагӣ. Не, барои чӣ маҳз чаро кӯлобиву ғармира, яъне бод мақсад ҳадаф гирифтиянд ин гурӯҳҳои ифротиву террористӣ, ки яъне фақат кӯлобиву ғармӣ дар зери забоншон бо то хӯрдисай. Номгузории барнома чунин мегӯям ки алло. Бале, бале. Связь камтар канда шуда. Хубай, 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 бале. Ман чунин мегӯям, барои маҳалгарои як чизро мехоҳам ёдрас кунам ба он нафароне ки медонистанд. Связь он безеб шид. Шарт нест барои ман фаҳмондан. Бале. Барои шахсони савол калонтар аст, шарт нест, муҳим нест фаҳмондан, онҳо медонанд. Танҳо барои ҷавонон, наврасон мегӯям ки ҳамин маҳалгарои ҳамин нокасои палидо буд ки Тоҷикистон ба хун кашида шуд. Мардуми тоҷикро ба қабилаҳо ҷудо карда, ба маҳалгароӣ ҷудо карда ва ба хун кашида шуд. Ман як чиза мегӯм ки Адибек, Идибек, агар маро гӯш мекунед, агар шунавандаҳо маро мешунаванд, воқеан ман маҳалгароиро дӯст намедорам. Ғармию кӯлобӣ байни ҳамин ва чиз ягон ихтилофот нест, ягон чиз бояд дар байни мо набошад, ғараз набошад. Бовар кунед, ман як кафи хоки Тоҷикистон агар иборат аз чор маҳалла бошад, аз чор ҳамон минтақа бошад, аз чиз ғарм як пораеш аз ғарб, як порааш аз Кӯлоб, як порааш аз Ҳисору аз Хуҷанду аз дигар ҷо, аз ҳамаи ҷо агар як заррача заррача ҷамъ карда берун як каф хок кунанд, ин хоки ватани ман аст, хоки Тоҷикистони азизи ман аст, ман ҳамонро об карда мехӯрам. Барои ман ягон фарқият надорад ки як зарраш аз Кӯлоб буд, як зарраш аз ғарб буд, як зарраш аз дигар ҷо. Ба ҳамон хотир ба фикрам барои одамое ки ақл доранд, заковат доранд, ан ҳамин сухани ман ба фикрам ба пуррагӣ ҷавоб гирифтам ки бояд маҳалгароӣ дар байни тоҷикҳо бояд набошад. Чун мо як миллате ҳастем, ки миллати хурд ҳастем, вале боз ба ҳамин хурдии худ нигоҳ накарда, баъзе хоино ҳастанд, ки ба қабила ҷудо мекунанд Тоҷикистони азизро, як Тоҷикистони кӯчакро ба маҳалла маҳалгароӣ мекунанд. Ҳамин нест, дар кор нест. Чун ояндаи мо ҷавонон аст, наврасон аст, аз мо чӣ ибрат мегиранд? Мо калоно, мо ки соломон аз 40, аз 50 боло аст, агар мо ба ҳамин тарафкашию ба ҳамин чизҳо, ба хатогиҳо роҳ диҳем, ин наврасону ҷавонон, ки ино кӯдаконанд, ояндаи моанд, ино Тоҷикистонро бояд ба чашми нек бинигаранд. Фарқ надорад, ки Кӯлоб аст, Хуҷанд аст, Ғарм аст, куҷои дигар аст. Мо ки сари роҳи инҳоро намегирем, ин бечора хурдсолоро аз роҳи хатокорӣ бар намегардонем, пас ояндаи Тоҷикистон, ояндаи миллат, ояндаи ватан чӣ мешавад? Ба ҳамон хотир, Идибек, маро гӯш кардаси, ба фикрам? Бале, бале. Алло. Ба ҳамон хотир ман аз ҳамаи ҷавонону наврасон, аз тамоми он нафароне, ки ҳозир ҳамин лаҳза пайвастанд ё гӯш мекунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунам, самимона хоҳиш мекунам, ки дода ба ҳар суханои ноҷои хоино нашаванд. Мо миллатро пош накунем, ватанро хор накунем. Ба ҳамин хотир мегӯям, ки дар байни мо бояд маҳалгароӣ набошад. Ҳамин маҳалгароӣ буд, ҳамин қабилабозӣ буд, ки Тоҷикистон қариб ки, ватани азизи мо, миллати азизи мо қариб ки ба нестӣ мерафт. Саломат бошед. Ба ҳамин хотир мо бояд як хаторо кардем, дигар хато накунем. Ҳамаи тоҷико, ҳамаи додарои азизи мо барои ман муқаддасанд. Ҳар порчаи хоки Тоҷикистон барои ман муқаддас аст. Ман аз ҳамаи шумо, шунавандагони азиз, бинандагони барномаҳои ҳақ, яъне ки барномаҳои худ Идибек, самимона изҳори миннатдорӣ мекунам. Саломат бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмат. Хоб, бародар душа нависондае, ки Идибек, чӣ хел видео рӯй кунем? Инстаграмда, бародарҷон, канали Бохтар Қурғонтепа нависондагиай, метавонед, ки голосовой кунед, видео чӣ дорен, чӣ аста, ё ин ки метавонед дар ҳамон ҷо видеоро партоен. Яъне мақсад дар кор боша, мо ватсапона метем, иншаалло, шумо мақсад вай мекунед, роӣ мекунед, иншаалло. Ягон мушкилӣ надора, бародаром. Бохтар Қурғонтепа, салом алейкум. Бохтар Қурғонтепа, салом алейкум. Бохтар Қурғонтепа, мара мефаҳмӣ, бародарҷон? Бохтар Қурғонтепа чӣ коре кардесае, ки бандай? Хуб, салому алейкум. Алейкум ассалом. Соз, яка Юдибек, теҷи, саломатӣ, созай? Раҳмат, бародар, шумо нағзен, хубем, бародар. Шукр. Ҳамад, як савол дорам худда, ду савол, як савол, ду савол, бародари азиз. Ҳамин худут нағз медонӣ, ки ҳамин ватани моро ҳамин бадбахтҳо ҷазир кардан. Мисол, ин қадар модар, мақсад, ки сиғера калон кардан, мисол. Ва то имрӯза карданд. То имрӯза карданд, бале. Ана и якум савол. Дуюм саволи ма, ки чӯ ки ҳамин қадар блогерон, мақсад, ки дигар чиҳоро реклама мекунанд, ҳамин кори хита намекунанд? Бародарам, бибинед, ман эҳтиёҷ ба ҳеҷ чиз надорум, чунки ман пишти ҳеҷ чизам нашидам. Ва ман, бародарам, чӣ хеле ки пеш мехостум, ки худам тоқа як кореро бикунам, ки ҳеҷ кас кардагӣ набоша, ҳамин корро пеш гирифтам. Иншаалло, результат чидестай ва як кафдуое, ки агар имрӯз накардам, фардо иншаалло мекунанд. Мада басай, бародарам, басандай. Ҳазору раҳмати калон, бародар, барои ҳамин корое, ки мақсад, ки ам хеле вай мекунӣ, бародари азиз. Ма гуфти ога дар бартумо любое время. Мақсад, ма дилам барои чӣ месӯзад, ки мақсад, ма худам лично сиғера калон шудагам дар ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ. Чӣ хел буд байни ҳамдигар, мақсад, ки ҳами худ ба худ монда, мисол, барои ҳамин мара алам мекунада, на самом деле, ки ҳами мешинам, алам мекунад, ки чун мо нав овод шудагем, бо мақсад, ки ҳами коро Чӣ лозимае ки масалан бо ҳамин ҷанг ҷанҷолу ҳамхел коро? Чӣ сахтиҳоро дидӣ ва чӣ муваффақиятҳоро дидӣ ки мақсад ва кадом вақт сахтиҳоро дидӣ, кадом вақт муваффақиятҳоро дидӣ дар ҳамин соли ҷанги шаҳрвандие ки шид? Гушнагиро бисёр дидум, ана меҳри падарро бисёр дидум, ана сабус мехӯрдам. Меҳри падарро дидӣ ё надидӣ? Гоҳ ҳамун сабуса меёфтем, гоҳ намеёфтем. Гапа ростиш, да? Меҳри падарро дидӣ мегӯ ё надидӣ? Меҳри падарро ман вообще дидаги нестам, айрӯям бадбахто вообще ман дидаги нестам меҳри падарро. Бале. Саломат бошӣ бародарҷон, Худованд нигаҳбон томошо. Муваффақият шумода. Ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунӣ. Хоб. Худованд нигаҳбон томошо бародарҷон. Бохтар Қурғонтепа. Таи тах қабул кардем. Бародар гап мезанӣ? Бохтар Қурғонтепа. Толиб салом алейкум бародар. Алейкум ассалом. Бале бародар. Салом. Ма ҳамон одаме ҳастам ки гуфта будам ки намояндаи ана ҷанги шаҳрвандӣ ку ба ҳамунҷа барои ман савол шумо мара гуфтед мемонам, баъд бировардед ман дар савол шуд ки ҳамон бародар савол дод ки чӣ ба ки ислом ай ҳукумат бояд дур бошад. Дар ҳамин савол ҷавоб гуфтанӣ мехостам, барои ҳамин сабр кардам, нигоҳ кардам ки ҳамин саволро ҷавоб додам. Барои ҳамон қадр ҳамунҷа ман фаҳмондам, гуфтам ки ана мисол мегирем толибон сари қудрат омаданд, ана ягон давлати рӯи дунё ҳолон ки кони ами чи ислом и Макка, яъне ки Арабистон, ҳамура дин ай ҳукумат камтар дурай. Дар Арабистон ҳукумат ай чи камтар дурай. Кадом давлати исломӣ, давлати мусулмонӣ? Алло, меовозам? Бале. Кадом давлате ки исломие ки ҳастай, ами мусулмонош ҳастанд, мо мисол Ӯзбекистон, Қазоқистон, бисёр хай номгир чи дар кор. Ҳамин то ҳозир дар сари қудрат ҳамин толибон омадан, ягон давлат қатиш тиҷорат надорам. Оддӣ карда фаҳмонам, тиҷорат надора, ягон чи надора. Дуруст мегӯм? Ягон кӣ мешиноса ҳамвора? Ҳозир ҳамин мардум рӯ ба раҳ мехӯрад, чӣ биёва, чӣ бихӯра, чӣ куна, ҳамун хел истодагиай. Ягон кас ба расмият намешиносад. Аз он ҷумла Россия то вақти толибона афғоно дар ҳамин Россия вуҷуд доштанд. Ҳозир даже муҳоҷиршон қабул намекунанд. Бо чимон мефорад дига? Барои ҳамин ман мехостам бигӯм ки ман бо гуфтам ки ман алҳамдулилла мусулмонам, мусулмонзода таваллуд шудам, алҳамдулилла мусулмонам. Ҳамин чиза ай чӣ камтар дур бошад. Мақсади мо ки муллоҳои мо дар бораи амри маъруф кунанд, гап зананд, мисол ки дигар дигар ай Қуръон ай дигар чизо гап зананд. Олимои мо ҷаноб мисол қатъи олимо бишинанд, кор кунанд, давлати мо пеш бирава. На ин ки мо мисол ки амри маъруфа бикунанд, дар масҷидҳо кунанд, дар мадрасаҳо кунанд, муфтиёт кунанд. Дар ин масъала ки ҳамин ҷавонҳо дар ман ҳамин қад гуфтанӣ ҳастам ки дуртар бошанд, дуртар бесанд. Мисол ки дар сиёсати ҳукумат дар ислом ислом омехта накунанд. Ислом дар ҳозир дар Арабистон, дар Арабистон ки макони исломай, макони исломай, ҳамин чи ай ҳукумат дурай, ислом ай ҳукумат дурай. Президентш, вазирош мисол дигар дигар як чи муфтиётш дар мисол дар масъалаи Маккаву дар чи пуле ки дар ҳамин ҷо ҳозир мо мерем зиёрат, дар ҳукуматш приход мешавад. Не ки о муллоҳошон амри маъруф мекунанд, оят мехонанд, дигаву дигаву дигар. Баъзе ҳоҷиё бисёр ҳоҷиё рафтанд, медиданд, медонанд. Баъзе одамо дар ҳамон ҷо бисёр тиҷорат мекунанд, мисол мераванд, ё медонанд. Дар ин масъала гуфтанӣ будам. Худо нигаҳдор. Ягон савол дигар ягон кас дошта боша, дар масъалаи ко гап задам, дар масъалаи свет гап задам, дар масъалаи чи ҳамин че ма ҳар як чиза ҳамин че местам дар коша боло ки ҷавоб мегӯм. Масъалаи свет ҳам ҷавоб гуфтан метавонам. Иншоаллоҳ. Хуб, ҳазор омад бародар. Майли, худо нигаҳтон дора. Салому алейкум бародар. Бародар маро мефаҳмӣ? Салом. Буромадӣ бародар, майсар будуру. Писар, салому алейкум. Писар, маро мефаҳмӣ? Микрофон куштагиай. Писар, микрофонта гирон ку. Гисар, Гисар. Гисар хитам саракаб дурум. Бохтар Қурбонтепа, салом алейкум. Не ба фикрам ай худ меравӣ. Акай Дибек, салом алейкум. Ва алейкум салом. Як чор бор шуда дуровардым, буровардым. Бале. Акай Дибек, просто якум бор дар эфир медурам, рости гап камтар намефаҳмам. Хаста набошӣ, ака. Хаста набошӣ. Бовар ка, ака, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Хеле падару модар иншоалло ки дар худо мекунанд. Ҳазор раҳмати калон. Бисёр миннатдор. Лекин як ду савол доштам ба ҳамун бачаи тоҷик навистагира. Гоҳ ай ислом гап мезана, гоҳ ай политика гап мезана. Як чиза мехостам ки савол доштам ки дар ҳамин як торате мекуна чанд фарза, чанд суннат. Ҳамро ба фикрам ки намедона, дар мадаги ай ислом ай политика гап мезана. Ҳазор раҳмати калон бародарам. Бохтар Қурбонтепа, хуш омадӣ бародарам. Майла, акай Дибек, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Бародар, салом алейкум. Эй, Дибекҷон, соз-ҷошну? Раҳмат бародар, шумо нағзен, хубен? Меша, раҳмат, овозо хушрӯ рафтеста? Бале. Ман масъала ҳамин мавзӯъ дар Дибекҷон гуфтанем ки ҳамиё ҳами гурӯҳи хоиное ҳастанд ку. Бале. Ҳами Иқбол, ҳами Иқбол айн аҳамият битенда, ҳар ина тарафдорои худшам ё ина тарафдорои шумо мисол. Ҳар се ворид мешаваму эфиришта аввал мепурсад ки ай куҷо мешай? Ҳами чӣ маъне дорад, Дибекҷон? И ям маъне дорад ки и паданалат я маҳаллачигияи худаш. То ҳозир ҳаст ҳами. Не, нигоҳ ки бародарам, маҳаллачиги не, ина бисёрш бисёр вақт мешавад ки ӯ қатъи оно связ мекунад, баъд мисол мехоҳад ки нисбаташ ягон тӯҳмат кунад, ягон мақсад подстава кунад, ягон вай кунад, ба ҳамин хотир бародарам мепурсад. Чунки намедонам, ман ҳамин бародар айнан ҳамин саволе ки худ метӣ, як бародари наздики мо дар ҳамин чиз шидагиай, бировард занша, кӯдакша, ҳама чиша монтаж, шантаж карда, дар бораш чим чи гапҳои дурӯғ гап зада монда. Ана и гапи хитам ака 100% ай, бовар ка рост мегӯй. Не ки баъд чӣ гуфтан? И чиз доказат, ин чиз ягон чизи бедоказат нест, ай ки хо ягон ман биём сразу мемонам. Мегӯй, ишам 100% ай. Не ки бисёр вариантиш ҳамин любой йигите медарояд эфириш, ай куҷо мешай мегӯяд, ҳамин гапи аввалаш ҳамин ай. Барои ки ӯ касали ҳамун маҳаллачигӣ дар бадани ӯ ҳастай, ҳамун пиро шонда буд, ин мемона. Ин ҳамин хелайда, ин қонуни ӯ ҳамин ай. Баъд ҳамин мардума ду гурӯҳ карданд ва ё Идибекҷон истифода бурданд, мақсади кулобию ғармӣ карданд ку Идибекҷон. Бале. И ҷура мардуми кулоб қатъи мардуми ҳамин ғарм бисёр то аёранда мефаҳманд ин хоино. Ҳардуш мардуми банангам ба худо. Фаҳмидӣ? Мардуми ғармам, мардуми кулобам бисёр мардуми банангайда, ғармира қатъи кулоби шӯро андохтак, мисол ғармиё. Ман ина худам ҳамин территорияи Хатлону бародаром ай ғарм, ай Бадахшон, ба худо ҳар як бародарои ҷоние дорам ки ҳозир занг мезанам, ман хизмати ҳамода миёнам бастагиай. Не ки бародарҷон, ияй ки ҳами ҷаноб, ин ҳами ҷаноби олӣ, нигоҳ ку ки охи унао ҳазрати инао кияй ку дар ғарм буд, чӣ ном дошт? Дар бузургӣ ҷон вар ҳар як тори муш ҷону дар ришош ҷону домулло Ҳикматуллоро ҷаноб охи мерафт, дуо мегирифт. Дар ғарм уна бузурго ҳастанд охи. Чӣ фақат Абдуллои Нурие? Ё ки дини ислом фақат ҳамин Нуриву ай Иқболу ай ҳамин Қозиву ай ҳамиё ай? Касеро буфурашуна ҳукми ба куфр метаҳанд, ҳукми ба чӣ метаҳанд? Инаи лаънатие ки инаи ҷондоре ки нав даромад, бародар нависагиай, чӣ нависагиай, ҳукм ба унау куфр метаҳанд, ҳукм ба дига чӣ дига чӣ метаҳанд. Охи и дин ӯ худшон ку ҳамин ҳадиси пайғамбар Айдибекҷон ки замоне мешавад ки дини 72 гурӯҳ да ҷудо мекунанд. Як гурӯҳи хатокоршон анами лаънатии Иқболаю ҳамин дини исломи пока доғдор мекунанд баро ба худо, ба худо. Як кору равияю гапое ё мегӯянд ки дар ягон ҷой ислом нест. Агар як гапаш ҳарфи Қуръон боша, сухани Худованд боша, 10 та гапи дигаш аданалат охир фикр ки дар ислом неста, меёра дар ислом кушш мекунад. Ё гурӯҳҳои диган, ё ислом берунанд. Домбуло Ҳикматуллоро ҳоли ҳамо ку, ба худо, чим чӣ гапҳо мегӯянд. И паданалатҳо ку ё ислом нестанд, ё худшон хавориҷанд, ба худо, ё як исломам бадном мекунанд, гумроҳида мебаранд. И дунё ку сӯхтагиам, ахирати ҳамин ҷавонҳоро месӯзонанд и лаънатиҳо, бадбахтҳо. Мақсади гап ҳамин мавзӯъ ҳамия, ки ду миллати бананга гирифтан, шур андохтан, истифода бурдан. Ин ими гап ай, тамом. Худо нигаҳбонтон боша, Юзбекҷон. Саломат боша, ҳазор раҳмат, бародарҷон. Саломат боша. Хоб, бародарои азиз, Худованд нигаҳбонтон боша. Бисёр, яъне як 4 соату 20 минут суҳбат кардем. Ягон боло рафта бошем, ягон гапи баланд гуфта бошем, ҳазор бахшиш. Дарахтмон дуо кунем, иншалло дарахтон дуо мекунем. Ҳар касера ҷавоб додем, алҳамдулиллоҳ, касера ҷавоб надодем, ҳазор бахшиш. Иншалло барномаи оянда, бародарои азиз, рӯзи бозор мешава, яъне рӯзи бозор, иншалло бо дар одамое ки ҷавоб нагуфтем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб кунем. Бародарои азиз, ба вақти Москва, ба вақти ана Тоҷикистон, ба вақти Москва соати 6:30 ва ба вақти Москва соати 6:30, ба вақти Тоҷикистон соати 20:30, яъне 8:30, яъне барнома мешавад. Барномаи айнан ҳамин мақсад, мавзӯъ, прямой эфир. Яъне иншалло ҳаракат кунем, суҳбат кунем. Яъне бадбахтода бовар накунед, ҳамкорӣ накунед, ки шуморо мефурӯшанд. Ба Аллоҳ қасам, ман ягон мақсади дигар надорум, ягон фикри дигар надорум. Просто ҳамин қадар мехоҳам, ки шумо, бародаро, чашмотонро кушоен ва круга бибинед, ки чӣ гап шидистай. Агар ман ягон тӯҳмат мекардам, ягон подстава мекардам, ягон номардиву ноҷавонмардӣ мекардам, ин қадар одамое ки номоша ёфтум, ин қадар фамилияҳоша ёфтум, адресоша ёфтум, яктаи ира, бародарои азиз, ман мақсад пешниҳод мекардам дар ягон ҷо. Барои чи то имрӯза дар ҳаётам ягон бор накардам ва намекунам, бародарои азиз, накардам ва намекунам. Ҳадаф ва мақсади ман шумо, бародарои азиз, пеши падару модартон, зану фарзандтон, акаву додартон, апаву хоҳартон бар бигарден, зиндагии хуба интихоб кунед, не ин ки зиндагие ки мисли и бадбахто овораву саргардон, аз меҳри падару модар дур, аз меҳри зану фарзанд дур. Баъзеҳош, ба Аллоҳ қасам, дар ҳамон ҷа 35, 40 сола шудагаи зан надоранд. Ба Аллоҳ қасам мегумтона, бародари азиз, 35, 40 сола шудагаи зан надоранд. Инсони муваффақ кира мегӯянд? Инсони муваффақ касеро мегӯянд, ки ҳамун падару модар ҳамун одам ризо боша. Ҷони бародаро, ӯ одамо ҳатто намози худшонро намехонанд. Далел доказать дидем ку, охи доказать кардам ку, дидем. Ами агар эфир аввалаш тамошо карда бошен, дидем, ки ҳатто намозшонро намехонанд. Оно мебуранд, аз исломи пок суистифода мекунанд, ки шумо ягон маблағак битен, қанчиқои заншонаву бевои духтарошонро бихӯронанд, бипӯшонанд. Бародаро, ман ин чизое ки гап мезанам, агар ки бибинед, ягон гапи ман ноҷо боша, ҳоли ино давно буромада, бо далел да гап мезанӣ гуфтам, мебуромадам, ҷавоб те мегуфтам ба гапот. Як гапа меқабидам, ки ҷавоб те ба ҳамин гапот, ҳамин гапа гап мезаданд. Не ки, бародари азиз, вақте ки мебинанд, ки далел қатъи пешниҳод мекунам, яқин медонанд, ки чизе дорум, ки намебироянд. Ин чизоро медонанд. Ба ҳамин хотир, ҷони бародаро, ма ҳамо аслан ҳамон бародарое ки сидқан ватандӯстанд, қадри падару модари худшона медонанд, шумо тасаввур кунед, ки ҳамо аз ҳама бародари наздики шумо ва ҳамо бигзор, ки падару модари ҳамво, падару модари шумо, падару модари шумо, падару модари ҳаму, ҳамин хел тасаввур кунед, ҳамон бародароро ҳамин раҳо бар бигардонед. Ба Аллоҳ қасам, рӯзеш мешавад, дастгир мешен, рӯзеш мешавад, дастгир мешен, сахт пушаймон мешен. Бародари азиз, дер мешавад, ҷони бародаро, ба Худо қасам, дер мешавад. Аллакай дар пушти панҷара на ба доди шумо ҳеҷ кас намераса, ғайр аз ҳамун гиряҳои модар, сӯхтаи дили падар ва ҳамун зани бечорат, овораву саргардон. Бифаҳмед, вақте худат набошӣ, зан дар хона дар кадом аҳволай. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Як бор дига мегӯям, бародари азиз, одамое ки дар комментария оиди мавзӯи оянда ҳаракат кунед, алҳамдулиллоҳ, чанд касе ҳастен, ҳаракат кунед, дар комментария бинависонед. Ассалому алайкум.